Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Салому дуруд, ҳамватанони азиз. Бо шумо ҳастам Абдухалил Восиев дар барномаи Дурахши ҳақ. Инак мерем, бародарони азиз. Имрӯз мехоҳам дар бораи Созмони Милал суҳбат бикунем, ки Созмони Милал чанд бораҳо шид мегӯяд ба Раҳмонов, ки зиндониёни сиёсиро озод кун, аммо Раҳмонов озодшон намекунад. Вақте ки ягон проблемаи Раҳмонов боша, Раҳмонов Созмони Милал анаехе гуфт, Созмони Милал анаохе гуфт. Ба ҳамин хотир ман мехоҳам, ки ай мардум бифаҳмам, ки Раҳмонов Созмони Милалро гӯш мекунад ё ки гӯшш намекунад. Ва хоҳиш мекунам, ки тарафдорои Раҳмонов ҳам имрӯз биёе майдона гарм бикунем, биёе саволҷавоб бикунем, биёе фикру назаротона шумо бигӯед, моро фикру назарҳомона мегӯем. Ҳадафи ҳамин барномаҳо фарҳанги сиёсии мардума боло бурданай. Шумо ҳаққи ҳуқуқи худтона талаб кардантона ёд бигиред. Шумо практиковать бикунед, метавонед дар барномаҳои мухолифин пайваст бишен, биёен фикру назарҳотона бигӯен. Ягон мушкилӣ нест. Метавонед, ки биёед фикрҳову назаротона бигӯед, қабула. Салому алайкум, Федя. Салому алайкум. Аммо микрофонта ҳуй мекардем. Овозои ман чӯ намеравад? Ҳаст овозот, бифармо. Ин париди, бародари азиз. Бародарони азиз, биёе дастгирӣ бикунед, биёе барномаҳои мухолифина биёе гӯш бикунед, ки ки чӣ барнома дора. Мисол, ман барномаам ҳаминае, ки ман мехоҳам, ки биём дар Тоҷикистон свет битиҳам без лимит, мехоҳам, ки гудакпулӣ битиҳам, мехоҳам, ки ҷои кор таҳсис битиҳам дар Тоҷикистон, ки 50 дарсади муҳоҷират кам шавад. Мисол, барномаи ман ҳамин чизае. Агар шумо ҳамин корҳоро бихоҳед, овоз битиҳен, намедонам, обуна шен, бимонен, лайкотона поделить бикунем, ба дӯстотон бифиристем видеоро. Хош, як бори дига салому алайкум, бифармо, Федя, бифармо, микрофонта боз кун. Федя, микрофонта боз кун, гап зан. Хош, бародарони азиз, ман чанд бор шуд мегӯям, ки хоҳиш мекунам, ки касоне ки ба студио ворид мешавед, хоҳиш мекунам, ки иҷозат битиҳен ҳамаи чизтона, пасон ворид бишен. Агар камератон гирон бошад, ман шуморо мепурсам, ки бародари азиз, омодаӣ ба чеҳра суҳбат бикунӣ? Ман ягон каса ба чеҳра даъват намекунам. Бародарони азиз, ба чеҳра даъват ягон маҳал намекунам ман, ки шумо биёед ба чеҳра суҳбат бикунед. Мо ба чеҳра омадем, дар чун гуҷоем. Мо мехоҳем, ки ман мехоҳам, ки мардум бечеҳра бошанд, дар Тоҷикистон ягон кор бикунанд. Мисол, айноми ҳизби ман, мисол, тарафдорои ман, ман мехоҳам, ки ягон бинависам ба шиоре, ки 500 плюс ба пеш, Раҳмонов истеъфо. Ҳамин шиорро ман мехоҳам, ки мардум бинависанд. Касоне ки тарафдори мананд, метавонанд, ки сурат бигиранд, ба манам бипартоянд. Рақамҳои ватсапам ё ки телеграмам ҳаст. Иншаалло, ки мукофотпулӣ барои ӯ инсон дода мешавад. Ман хоҳиш мекунам, ки агар касоне ки тарафдорои мое, бигире, бинависе: 500 плюс ба пеш, Эмомалӣ Раҳмонов истеъфо. Дар ягон коғаз мезанед, дар танаи ягон усталба мемонӣ, намедонам, дар ягон қади кӯча мепартоиш, мебинаш ягон инсон. Ба ҳамин хотир, касоне ки тарафдори моем, мо мехоҳем, ки мардум дар Тоҷикистон ҳамин корро бикунанд, ки дар бораи моам мардуми дохил огоҳ бошанд аз моам, ки ҳамин хели ҳизбу ҳаракатҳо ҳаст, ҳамин хели барномаҳо ҳаст. Ташаккури зиёд, бародарони азиз, барои комментҳои хубтон. Федя, як бори дига бифармо. Федя, камерата бикаш. Салом алейкум, бифармо ака. Блок да намони ака, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ман овозои шуморо аз телефону намефаҳмам ака. Садои ман неста, ман хоҳиш мекунам. Мара блок да намони, ман соз кунам ака, гап мезанам. Ман овозои шуморо вообще намефаҳмам, худам гап застам, тамом. Садои ман ҳаст? Садои ман ҳаст? Хош, бародарони азиз, касоне ки дар ҳамин ҷо мебинед, ку бибинед ҳамин садои ман ҳаст ё ки нест. Салом алейкум. Бифармоед. Хош, вақте мегӯянд ки суҳбат кунед, суҳбат намекунед, бародарони азиз, пас он хафа мешавад ки вақтмон наметиҳанд ё ки қабулмон намекунанд. Ё ки занг мезанед дар телефон, вақте мегӯянд гап занед, хоҳиш мекунем ки гап занед. Хош. Садо 100% ҳаст. Ай бия хитай, бародари азиз, худат нафаҳмидӣ. Инҷа садо хубай. Хош. Барои ҳамин хотир, бародарони азиз, мо меброем дар инҷа, соатҳо мешинем барои озодии шумо, ай бародарои азиз. Мо озодем. Мо ягон мушкилӣ надорем. Метавонем ки бикушем телефономона, ин муборизое ки дар ҳамин меброянд 3-4 соату 5 соат ба мардум суҳбат мекунанд. Мо ягон мушкилӣ надорем. Ба худо метавонем ки ҳама ҳуҷҷатҳомон туғурӣ, метавонем ки бихӯрем, хӯрем. Не ки дилмо ба ҳамин миллат месӯзад. Хош, як занги телефонӣ аст. Салому алейкум. Ва алейкум салом. Бифармо. Ака Албас, чӣ хелӣ? Ташаккур. Дар студия ворид нашидӣ? Студия натонистам охи. Ҳама зери ссылкада навор монда, ҳамин зери ҳамин наворда ссылка ед, ҳамин коммент. Ҳамонҷода меҷиқи прямой студио меора, ягон ҳила надора. Дар студия бовар кун, ждать кардам, бача дирак кап. Ҳамин номери WhatsApp гирифтам, ҳама хел прямой WhatsApp чӣ хел натонистам дар вай даром. Дар ҳамин YouTube прямой эфир чӣ даром як бура гӯкунӣ? Ҳамин сообщение да медрои, бародари азиз, ҳамин комменти видеои ҳамин имҳози прямой рафта шудай, ҳамон ҷода ссылка гузоштагиай, ё ки дар ҳамон ҷое ки номи барнома навистагиай, ҳамонро зер мекунед, меброя. Ина, салому алейкум як бори дигар. Федя, бифармо. Федя. Ака, акай Алмаз, блок да намон, мара ма ози ҳамира проверка кардистам, ака, овозои шумо ҳаст дар эфир. Ма ай телефоном фаҳмида наметавонам, ака, ягон аккаунт дига хати бе ай сар будурем. Соз кунам ҳамира, ман гап заданим, ака, мара блок да намон, илтимос. Тамом, тамом, гап нест. Туғриш ки биё. Бародари азиз, шумо метавонед ки ба вай биёед. Ба чӣ ном дорад? Ба ссылка ворид шем, биёед суҳбат мекунем. Ба телефонӣ ман хеле надорам пайваст бикунам ки шуморо ки дар эфир овози шуморо бифаҳманд мардум. Ман овози даромадам Дурахшон. Дурахшон. Бале. Мара. Ё бародари азиз, Ба ссылка қати биё, суҳбат мекунем. Ин телефони қати ман наметавонам хуб шумо пайваст бикунам, барое ки шуморо мумкин мардум нафаҳма. Ба ҳамин хотир ухе биёед. Хош, салому алейкум. Салому алейкум, Суҳроб, бифармо. Салому алейкум, Суҳроб, бифармо. Садотона боз кунед. Уҷа шумо овозтон хомӯш кардага, ба ҳамин хотир садои шумо дар мо нест. Салому алейкум, Ватсап, бифармо. Сози хуби, бародар, саломатиёт хуба, иншоалло. Алҳамдулиллоҳ, хубем. Машоалло, беҳтарин. Овозам рафтааст, охе? Бале, садот ҳаст. Не, машоалло, салом мара мехоҳам ба акаи Муҳаммад Иқбол, Ҷамшед Шарипов, ба шумо, ба дигар муборизое ки ҳастанд, ба ҳамаашон бирасон, иншоалло. Иншоалло, мерасонем. Бародар. Бале. Кадоме ки зангат мезанад шуморо дар студия, ман наметавонам дуромада, ман бутонам ман гав занам дар студия. Мақсад неми кадоми шумо да занг мезанад, мебардорен шумо, салом алейкум, бифармо мегӯед. Вақте ки бардоштӣ трубкаям одама бардоштӣ, номша чизе ягон чи аст ку, бугӯ бародар, ҳо, бифармо, бугӯ салом алейкум, бифармо. Давай салом алейкум, ранги издиваса кардесам, на бардор ваёша. Не ким ту, иншоалло, дил шикаста нашава пише, фаҳмидӣ? Бале. Худованд қувватат бита. Ташаккур, бародари азиз. Қапа истеъфо ва пеш мубориза давом бита, иншоалло. Баъд як кас ду кас хай намешава, баид як кас ду касо намешава, барое ки типа хеле ака ман намегӯям ки пас сайд мешава, мисоло чизе ки ҳозир гуфта шуда барнома ихе намешава, барое ки любой кора мекунем, лекин и бародаро кам шидан мегиранд, мисол мераванд, мисол як садаташ мечина, бисёрш метарса. Ҳозир ҳам барномаи шумо ҳозир камтар пас, иншоалло, ман мебинам просмотр чанд кам мешавад, чӣ қадар мешавад. Ай лайк задан метарсанд. Набояд муборизи хе боша, мубориз ба ҷуз Аллоҳ ягон зоти инсон натарса. Бале, бародарони азиз, ман ҳамҷа хоҳиш мекунам ки бимонед, ҳамун лайкотона, фикри назарҳотона метавонед дар комментҳо бинависед. Раҳмонов истеъфо намедонам, Раҳмонов хоин, Раҳмонов золим, ин чизоро мебинанд мардум. Ба ҳамин хотир ин комментҳои шумо мемонанд, не ки бедашному бетаҳқир. Даже Раҳмоновам ман иҷозат наметиҳам ки таҳқир бикунед. Фақат Раҳмонов хоин, Раҳмонов ватанфурӯш, Раҳмонов золим, Раҳмонов сазовори гапҳой. Вай тоғутай, тибқи ҳадиси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, вай тоғутай, тоғут омадагай, вай любой чи гуфтан ҳақ дорем, не ки мо ҳамин гуфти шумо таъхираш намекунем. Вай тоғутай, Аллоҳ лаънатш кунад, хору залилшон кунад, иншоаллоҳ. Бародари азиз, ташаккури зиёд. Дар студио одам зиёд ай, ман ростиш намехоҳам ки хе ба Ватсап қабул бикунам, барое ки як таҷҳизоти дигар дар коре ки садот хушрӯ дар студио биёяд. Ба ҳамин хотир он чиза надорам. Ман мехоҳам ки мардум ба тариқи ссылка ворид шаванд, ба студио биёянд, суҳбат кунем, иншоалло ки пасам бо суҳбат мекунем. Бародари азиз, Худо нигаҳбонат. Хош. Хоб, истеъфо, Раҳмонов. Истеъфо, Раҳмонов, Худо нигаҳбонат. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва. Хош, бародарони азизи ман, Абдуллоҳ, салому алейкум, бифармо. Садота боз ку, бародари азиз, бифармо. Хош, Абдуллоҳ нест. Як гап занем. Салому алейкум. Салому алейкум, ака Алмаз. Ва алейкум ассалом. Соза, акаҷон, лайка мондам. Ташаккур. Лайк ҳамин якум худам мондам. Баъд, акаҷон, ҳамин як гап бугум шумода. Ҳамин акай Муҳаммад Иқбола, дига Ҳусайн Ашуров мебироянд, мегӯянд ки ту яҳудо қатӣ, мегӯянд, чӣ мекунӣ, чӣ мегӯянд, рафтуомад дорию. Ҳамин Ҷавоб те, шумо ҳам барномааш будед, ака, я ришакӣ биромад ку, да ёд доред? Бале. Ҳамин, ака, ягон кас ҳамин аҳамият дод? Ҳамин қарибида Эмомалӣ Раҳмон омад ҳамин Россия, ҳамун гарданашда чӣ додан ку, чӣ мегӯям, медал. Бале. Ҳамун медалда крест ҳаста, ака, ира чӣ хел бифаҳмем? Бародари азиз, чизоро тум шанаги. Раҳмону мегӯяд, ки вай ба фалонӣ салому алайк доред шумо. Раҳмонов ба Путин ҳам гап мезанаву, бигем ки, партнёри стратегиша, ягон мушкилӣ нест ку. Раҳмонов мегӯяд, даъвои мусалмонӣ, 500 мусалмони рӯи дунё, дар ҳамин рӯи дунё 500 мусалмон, яке ҳамин байни 500 аташ Раҳмонов ай ҳамкорӣ дорад. Ин гап нест, просто ки мисол ту ба як одам ҳамкорӣ дорӣ. Дуруст, ака, ин Мо ҳам ҳамин як давлате мехоҳем бисозем, ки ба ҳамаи ҳамин давлатҳои рӯи дунё робитамо хуб бошад. Мо намехоҳем ба ягон кас ҷанг бикунем, даст ба гиребон шавем. Дуруст, ака. И ҳамчун и ҳозир Россия омад ҳамчун муаррифкунандаи давлати мусулмон, мусулмоннишин, ака, омад бар за заслуги перед отечеством. И, ака, як бор шумо фикр кунед: за заслуги перед отечеством медал подаркаш кардан. Кадом отечество, ака, кадом отечество? Баъд дар гарданаш, ака, ҳамун медала хушу нигаҳ кунед, сета чӣ дора, крест дора. Ина ҳамаи, ака, ҷавоби ин ҳами дандоншикан барои чоплусо. Тамом, темара бикшен ира, ака. Бале. Раҳмати калон, акаҷон, бо дигаро гап задам. Ташаккури зиёд, Худо нигаҳбонат. Хош, Эмомалӣ Раҳмонов, салому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум ассалом. Ягон мавзӯи махсус ҳаст, бародар? Бародари азиз, ҳамин мавзӯъ ҳамине, ки Раҳмонов шиба ми ҳуқуқи башара ё ки ами созмони байналмилалия гӯш намекунад, вақте мегӯянд, ки зиндониёни сиёсӣ бегуноҳан, саршон бите, ҳазорон огоҳиш мекунанд, гапа гӯш намекунанд. Сабаб дар чия? Ай Раҳмонов ай пишти кӣ мепара, бигем ба забони кӯчагӣ? Раҳмонов, бародар, агар аҳамият дода бошем, ба хотири чӣ бо Эрон ҳамкория сар кард, ки Эрон ку ба худаш, чӣ фаҳмонам, атомный бомбаҳо дорад и дар пушташ ҳамун Эрона мебинад. Мумкин ае, ки ба ҳамин хотир вай кунад. Мақсад, ба хотире ки дар пушташ Эрона мебинад, ба ҳамин хотир мумкин гӯш накунад. Ва ин медонад, ки агар зиндониҳои сиёсия озод кунад, ҳамун як соат дар давлатдорӣ истода наметавонад. Ба ҳамин хотир гӯш намекунад, вай намекунад, мақсад. Ба ҳамин хотир манам пешниҳод дорам: мардум бояд бихеза, бояд ҳаққу ҳуқуқи худаш талаб бикунад. Сила ТВ, камерата бикаш. Хоб, ман ҳами пешниҳода карданӣ ҳастам. Ҳар касе ки, мақсад, ман як бори дигар бо пешниҳод мекунам, ҳами дар ҳақиқат кӯча мубориз бишумораву дар ҳамин раҳ ҷонфидо бидона кӯча, акай Алмазда буроен, дар ҳамин ҳақиқе ки мардак бари мубориз бошен, суроғ кунен. Иншалло, акай Алмаз, рақамҳои мара битен, суҳбат мекунем моқатишон дар ҳамин бора. Иншолло ки ягон зиёд дар студио зиёданд инсонҳо, мехоҳам, ки дигарон боша, ягон ҳастай вариант, ки моро поёнтар мониву, мақсад, боша, ягон чоплус мо суҳбат кунем. Ман микрофонро мекушам. Сила ТВ, бифармо, салому алейкум. Сила ТВ биромад. Федя, бифармо. Акай Алмаз, ватсап тамонака, ватсап тамонака, ки телефони ман соз нашидеста, чу тамом ватсап тамонака. Бози овозот хубанд, шумо мора намефаҳмед? Овозои даими чиз ози эфирда тамошо дорум, овозо дар ҳамин ссылка. Дар худам наёмадеса, ина дига одам гап зада тонистеса, яка ман худам гап заесам, тамом овозои шуморо хе вообще намефаҳмам. Амра ватсап тамон ака дошта бошӣ, ватсап хази занг занем. Хоб, бародар, як чизи дигарам, акай Алмаз, як чизи дигарам мефаҳмондум. Бародарое ки дуромадан наметонен, илтимос, перевосстановление кунен чизои гуглтона. Дуромадан бе мушкилӣ мешавад, дар ҳама ссылкаҳо дига метонем бидуроем. Дар гуглтон бизанем перевосстановление гугл бизанед, мебурора, якум ссылка мебурора. Дар ҳамон якум ссылка бидуроем, восстановить кунед, перевосстановить кунед. Дига любой барнома, любой чиза, эфирошда бе ягон хел мушкилӣ дуромадан осон мешавад. Бале. Бародаро, лайкҳоро бимонен, поделиться кунем, подписаться кунем, натарсен, огоҳ бошен. Мақсад, бародара як дастгирӣ кунем. Муборизи роҳи ҳақ, бародари азиз, камерата бикаш. Хош, муборизи роҳи ҳақ, камерата бикаш. Инаи номерои акай ватсапай, метавонед ки хелиш менем, итараш менем. Шан намехоҳ гуфта будам. Бародари роҳи ҳақ, салому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Иншоалло, ки хубен, саломатитон хеле хубтар аст. Ташаккур. Агар мумкин бошад, дар бораи ҳамин модераторӣ, агар чӣ бошад. Чӣ кор кардиан модератор? Не, мегӯм, дар каналтон модераторӣ кунем, агар ки розӣ бошанд. Бародари азиз, барои модераторӣ бо махсус дар ватсап занг мезанем, иншаалло ки асон. Мо ҳар одама наметонем гирем, модератор бимонем. Ман мехоҳам ки ӯ инсонро бишиносум ай пеш, пасон метавонам ки модератор бимонем. Мавзӯи имрӯза чӣ бошад? Мавзӯи имрӯза ҳамин ки Раҳмонов чиба ҳамин Созмони Милала гӯш намекунад, ки чанд бор шид мегӯяд ки мисол Маҳмадалӣ Ҳаид, дигар бародарои зиндоние ки пожизни зиндоншон карда я амра, ҳаминора мегӯяд ки озодшон бикунед. Раҳмонов гӯш намекунад. Зайд Саид, мухолифина мегӯяд ки озод бикун, Раҳмонов озод намекунад. Ман дар ин бора гуфтанем, ки ӯ кай ҳамин созмонҳои Милали Муттаҳида ё ки дигар созмонҳоро гӯш карда буд? Ӯ саг дар ягон созмон худша чӣ намекунад. Вай фикр мекунад, ки корҳои ман хеле беҳтар аст. Бале, ҳамин хеле фикр мекунад. Бале, вай фикр мекунад, ки кори ма беҳтар аст, шумо мада кор нагирем, ё ки дигаршу, ё ки дигар. Ман фақат мехоҳам, ки мисол Раҳмонов фақат дар кирпичный бошад, дигар тамом. Ҳамин кирпичный ки бурдемша, вай тамоми оилаш қати тоқане я тамоми оилаш қати бояд вай дар кирпичный бояд бошад. Чӣ хеле ки мардуми бегуноҳ мебарад, зиндон мекунад, ва ҳамонхел бояд рафта зиндон азобро кашад. Озодӣ ба Иззатамон, озодӣ ба дигар муборизон, озодӣ ба Далери Эмомалӣ, озодӣ ба Зайд Саид ва дигар мухолифоне, ки дар Тоҷикистон дар зиндонанд. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Истеъфои Раҳмонова ҳамавақта мехоҳем. Устод, агар мумкин бошад, маро ҳамин дар поён монед. Ман мехоҳам, ки қатъи чоплусо баҳси Ҳамон як чоплус намеояд ки худам қатъи суҳбат кунем. Ҳамон чоплус омад, пас он ворид ша, бародари азиз. Иншаалло ба ҳамин ник қабулат мекунем, ягон мушкилӣ нест. Устод, ман чанд бор шид, ман меом. Сол агар шумо чӣ карда бошед, шинохта бошед, ҳамин яник дорум фақат ҳамин муборизи роҳи ҳақ. Ягон чоплус омад, иншаалло ки қабулат мекунем, ягон мушкилӣ нест. Хоб устод, мо ҳамвақта қатитонем дастгирӣ айрӯи миллион гуфти гапои вай. Ташаккури зиёд, бародарони азиз. Иҷа касоне ки дар студио ворид шидаги, домоди Раҳмонов мегап зада, баъд Кулоб. Салом алейкум, Кулоб, бифармо. О, салом алейкум, Алмазҷон. Ва алейкум ассалом, бифармо, бародари азиз. Ози Алмазҷон, тинҷӣ? Ташаккур. Алмазҷон, ҳамин мавзӯъ тона дар бораи ҳамин Ворух намондем, замини фурӯхта шуда. Бародари азиз, бо як рӯз дигар иншааллоҳ ки мемонем. Мемонем иншааллоҳ. Мо ҳар рӯз, ман ҳамин вақт ём, ҳар рӯз ҳамин барнома мекунам, бародари азиз. Ман мехоҳам ки мардум гапзания мардуми мо ёд бигирад. Оли мардуми мо гап зада наметонанд. Ман мехоҳам ки лоақал ҳамин мардуми мо дар ҳамин эфиро бироянд, гап зананд, гапзания ёд бигиранд, ҳаққу ҳуқуқшона талаб кардана ёд бигиранд. Ҳадафи ман ҳамин чиз аст. Фарҳанги сиёсии мардума боло бурданай. Ворух уже аниқ шид ки фурӯхтагиам. Бародари азиз, бародари азиз, ҳоли ман ягон чӣ гуфта наметавонам, барое ки ягон маълумоти пурра надорам. Ман иншоалло дар борааш ҷустуҷӯ мекунам, мефаҳмам, баъд иншоалло ки як рӯз дар бораи Ворух иншоалло ки барнома мекунем. Ягон мушкилӣ нест. Ворух ҳам замини моай. Агар ки мо и параи Тоҷикистон бошем, ӯ параи Тоҷикистон ҳам барои мо ватанай. Ба ҳамин хотир мо иншоалло ки барнома мекунем. Не, ман ҳамин қадр медонам ки уже проблемара дар Тоҷикистон бисёре бад кадест ҳамин Раҳмонда. Худшам бираваку бо халқи тоҷик хеле мезананд ки ба худ бияне ё ки заминшона бигиране ё хеле талафот. Ҳама ҳамин даводав, бародари азиз, ба ҳамин хотирае ки мардум бояд мо Раҳмонова зинда биқапему як коре бикунем. Раҳмонов ё ки бимра, ё ки бигреза, мо мардуми тоҷик бояд 30 сол дигар қафо мезанем. Шумо чиза дониста бигиред, барое ки Раҳмонов дуздид. Мухолифо ҳамин ҳафта подряд чи бародар Ҳусейн Ашуров, чи бародар Муҳаммад Иқбол, чи Хидр, чи Салмон бояд фақат барои замини ҳамин додагии Ворух бояд чӣ кунанда гап зананд. Ҳамин фақат барномаҳоро барои замин, барои замини Ворух чӣ кунанд ки мисол халқ бо хушрӯтар бифаҳмад, хушрӯтар бедор шавад, хушрӯтар чӣ кунад. Агар барнома накунӣ хабар намеяд. Бале, бале, бародарони азиз, манам ҳаминҷа ҳамин фурсат истифода бурда, бародарони азиз, ҳаминҷа таи 700 нафар одам моро тамошо дора. Хоҳиш мекунам ки лайкотона бимонед, бародарои азиз. Касонед ки нав обуна шида, нав дохил шуда, обуна шавед, бародарои азиз. Подписаться кунед, лайк бимонед, навора ба дигарро бифиристед. Дастгирии шумо пешравии мо, ай бародарони азиз. Не, халқ фаҳма ки уже ними замина Помирда дод. Представьте ки 10 баробари территорияи Душанбера уже қирғизо гирифтанд. Ният доранд ки мегиранд. Бале. Лекин ҳаст далеле ки гирифтагиан мегӯянд. Пас иншаалло ҷустуҷӯ мекунем, бародари азиз, дар борааш як рӯз суҳбат мекунем иншаалло. Хоб, истеъфо Тухмонов, бародари азиз, шумо нотуғрӣ дармадагие, наметавонам ман шуморо қабул карда. Хоҳиш мекунам ки аз сари нав ворид шед. Хош, инаиҷа кадмия вайш воридай, блокш воридай, ҷун дорӣ ки дашном накунӣ. Хош, бародар Кӯлоб ягон чизи дига гуфтанӣ боше, бифармоед, бародари азиз. Эй, раҳмат, бародар Алмазҷон. Ман ҳамира гуфтанием, ки ҳам бачаҳора, ҳамин халқа ҳамира гӯшбохабар кунем да, ҳамин барномаҳоро бимонем бисёртар, ки ҳамин халқ, касе ки намедона, бидона, ҳамин корҳоро накунад. Бародарои азиз, ина нигаҳ кунеда, ина ҳамин рӯзои чоршанбе бародар Муҳаммад Иқбол барнома дошт. Ҳар ҳафта ин ҳамин рӯзоҳо то 16 000 одам медаромад, тамошо мекард. Манам хоҳиш мекунам, ки бародарои азиз, ҳамун касоне ки даромаде, лайкотона бимоне, сабаби бештар дидани барнома мешавад. Ба худо, ки ҳадафи ман барои бигем, ки одамо мегӯянд, ки сум кор мекунад, ҳозир Ютуб сум наметиҳад. Ӯ чен медод, ӯ чен гузашт, ай вай, ҳамун вақти сумтииш гузаштагиай. Ҳозир дигар ягон чӣ наметиҳад. Бинандаҳои мо киянд? Бинандаҳои мо ай Русияанд, ай Қазоқистонанд, ай Туркияанд, ай Тоҷикистонанд. Ба ҳамин хотир дар ҳамун давлатҳо, шумо худтон медонед, ки наметиҳанд. Ба ҳамин хотир мо барои пул, барои чиз нестем, барои лайк, барои бигем, ки обуначӣ, барои чизо нестем. Ман мехоҳам, ки биём як коре бикунам барои давлатам, барои миллатам. Ба ҳамин хотир, мардум, аз шумо хоҳиш мекунем, ки лайкотонро бимонед, поделить бикунед. Касоне ки нав ворид шиде, обуна шавед. Хош, ҳамин хел якду нафар бародарон ҳастанд. Истеъфо Тухмонов, бародари азиз, шумо иҷозат додагӣ нестед, наметавонам ман шуморо қабул карда. Шумо метавонед, ки як бори дига аз сар ворид шед. Хош, хош, Федя, Федя, бародари азиз, бифармо. Салому алайкум, салому алайкум. Нашид, нашид, акаи Алмаз, бахшиш, акаҷон, нашидесай. Беям, Ватсап қай тамоса гирам. Ай, биё, Ватсап боша, Ватсап. Хош, салому алайкум, Маҳмуд Шарипов, бифармо. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи баракоту, бародар, хуб ҳастед? Нағз ҳастед, тинҷин? Алҳамдулиллоҳ. Масъалаи имрӯзи саволҳои мондагӣ ба бародар як чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин Созмони Миллат ҳисоби ҳуқуқи башар ин як созмонест, ки на он қадар боваринок. Бовар кун, дар кадом давлатҳои кӯчак агар ваҳо маъруфӣ шуда бошад, агар ваҳо фақат бо ҳамун ҳукумати худкомаҳо ҳамдастӣ мекунанд. Хубтараш ҳамин як пешниҳод ҳамин, ки мо пештар флешмоб мекардем, ки озодӣ ба зиндониёни сиёсӣ дар ҳар гӯшу паноҳ бояд ҳамун овозу мо баланд гардонем да. Э, Раҳмонов барои чӣ гӯш намекунад? Барои чӣ ки Раҳмонова ҳамеҳо ҳартарафа дастгирӣ мекунанд. Ҳамин созмонам, бовар кун, иҳо барои ҳамун як миқдор пул ҷудо мешавад аз офисҳои баланд, ё барои ҳамун кор карданашон. Баъд ҳарчи менависам, мегӯям, мо мана ҳаминҷа рафтем, тафтиш кардем, унҷа рафтем, тафтиш кардем. Лекин агар ин қадар ҳамин созмон боваринок мешуд, ҳоло ҳамун парвандаҳои журналистое ки маҳкам карданд, бояд буд ҳамунҷа иштирок кунанд буд, талаб кунанд буд, иштирок кунанд буд, баромада бояд ана ҳамон журналистҳоя муҳофизат кунанд буд. Лекин афсӯс, ки афсӯс, сад афсӯс, ки иҳо ҳамаш дар як киштианд. Раҳмонов барои чӣ ана назар намекунад барои ин? Барое ки и ҳар як вақте ки бар Аврупо мерад, бо ҳам мерад, бо ягон коғаз имзо мекунад, ки мо тарафдори шумо мешем, бо шумо бояд ҳамкорӣ кунем. Дига ҳамун агар охирон ёдат бошад, агар ду туркам баровардан доданд, ҳамин Тоҷикистон баровар дод. Агар ҳуқуқи башар ин қадар зур мешуд, ҳоли ҳамунҷа ман мекард барои додани ҳамин Тоҷикистон барои Турсия ҳамон ду нафара ман мекард, лекин ман накард бародар. Ҳамин худо ба шукр ки ҳамон паёми миллӣ гурӯҳи 24 ана иҳо мактуб мекунанд, қафои ҳар як мубориз мубориза мебаранд, то ки дастгирӣ мекунанд ки то ҳамин муборизаҳои мо насупорад. Набошад иҳо бекас бошага ҳамин чӣ хоҳад ҳамон корро кардан мегирад. Бале, фикри рост, бародаро бисёр заҳмат мекашанд, мардум бисёри мефаҳмем мо ин чиза, бародари азиз. Ҳамин гуфтаниам да. Навода агар мана савол дошта боша, ягон саволи вай ҷавоб диҳам, небошад. Бародари азиз, дигаронро мехоҳам қабул бикунам. Дигар мубориза давом додан дар кор. Тамом. Фақат мубориза, фақат ба пеш. Барои ҳама ҳамон иштирокчиҳои ҳамин тамошобино гуфтанӣ ҳастам ки аввалаш лайк ҷиқин, коммент нависен, ҳамин бародар дастгирӣ кунед. Хоҳем ки сафҳои мо бисёр бошаду сухангӯй бисёр бошад, мо бояд ҳамин қишра дастгирӣ кардем дар кор. Барои мо мана як дарс маълум буд ки вақте ки Муҳаммад Иқбол бемор шуд, дидем як сухангӯи дуруст набуд. Ҳозир худоро шукр мана чандин бародаро сар карданд. Ин як дарс, дарси мубориза, дарси чӣ хел гӯм? Бале. Нуқтқ. Барои ҳам қадар бурдборӣ бародар барои ту. Ба пеш, ба пеш, дига ба пеш. Ташаккур бародари азиз. Саломат бошед. Давай. Хош, Асрор. Асрор ё Асир? Бифармо. Гирехт. Асрор Асира гирехт. Хош, озодӣ ба ҳамин навистагӣ бародари азиз наметавонӣ суҳбат карда, метавонӣ ки аз сарака дохил шавӣ. Барое ки чанд бор шид бегӯм ки бародарони азиз, хоҳиш мекунам ки касоне ки ворид мешавед, иҷозат битиҳен якам, пасон ворид шавед. Як борай, як бор иҷозат додӣ, дига ҳар рӯз агар бидрой, дига мушкилӣ нест. Метавонӣ ки биёй суҳбат кунӣ. Дига як бор мечиқӣ меояд. Ҳамин як бор шумо иҷозат битиҳен, баъд дига чанд боре ки мехоҳед ки суҳбат бикунед, бидрое, дига ягон мушкилӣ намешавад. Фақат силкара мечиқӣ, прямой ба студио меоӣ. Ба ҳамин хотир бародарои азиз хоҳиш мекунам ки иҷозат якам битиҳен, пасон хош як занги ватсапӣ қабул кунем. Хош, салому алайкум. Бифармо бародари азиз. Раҳмонов истеъфо пидараз Раҳмонов. Бародари азиз, Москва твар Раҳмонов. Бародари азиз, бе дашном хоҳиш мекунам. Раҳмонов ҳам бошад, Раҳмонов ҳам дашному таҳқирш. Раҳмонов хоин, Раҳмонов золим, Раҳмонов ватанфурӯш, Раҳмонов диктатор. Ин ҳамин қабас чай. Уна чӣ ба дашном кардан мо бародари азиз ягон ҷо намегирем. Бародар, ҳамин ҳамун Раҳмонов чеҳраша нигоҳ кун, хук авай софтара. Бале. Ҳамун чеҳри авай софтара хел. Чеҳраш одаме ки имонаш ба қувват бошад, аз чеҳра маълум мешавад ки хук вай, просто хук. Твар, бале. Бале. Ҳамин Москва гаштам. Раҳмонов Москва, Раҳмонов ҳамин нав Москва омад, ягон мушкилӣ ҳал шид? Мушкилӣ вообще явора срон, срон, мисрон, мисрон бира. Явора шуд патент бо ман қимат кардам. Ман баъди соли нав қимат мешавад патент. 7500. Ана вай омад, ман ҳамин хел патента бардоштан, чӣ кардам намедонам. Свобода шуд, Украина мебарад, ин ба добро дод. Пас Украина мерад, спокойно метавонад Тоҷикистон рава агар зинда монад. Тамом бародар. Садои ман аст? Бале, бале, садот ҳаст. Муҳаммад Иқбол имрӯз баромад накард, ҳавай ждать кардем. Кор доранд, бародарои азиз. И Аврупо ҳамине ки, бародарои азиз, ҳарчи ба расписание наметавонӣ ки ҳар рӯз, мисол, барнома карда. Мисол, одамои қафои боз зиндагӣ доранд, корай, дарсай, ҳазор мушкилии дигае ки дар Аврупо иҷа ба Русия муқоиса накунӣ. Мефаҳмам, мефаҳмам. Диктатор Раҳмонов истифо, давай, бародар, саломат бош, ба пеш. Худо нигаҳбон, салому алайкум. Ассалому алайкум раҳматуллоҳ. Саломат бош, бародар. Майли, худо нигаҳбон. Ютуб медорам. Давай, бародар, саломат. Майли, худо нигаҳбон. Хош. Хош, бародарони азизи ман ки боше, Магомед, бифармо. Салому алайкум. Микрофонтонро боз кунед. Магомед, бифармо. Хош. Хоҳиш мекунам, бародарони азиз, через ссылка ворид шен, барое ки ватсап да бо одамо як аппарат дар корае ки бояд садо хуб биёяд. Ба ҳамин хотир видеоро безеб мекунад, мисол, бинандаҳоро дар гӯшшон мезана овози безеб. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки ссылка гузоштагие дар зери навор, дар коммент метавонед ки ссылкаро биҷиқед, прямой ба студио биёед. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, як бори дига мегӯям ки моро таи 900 нафар тамошо дора. Хоҳиш мекунам ки ба мо обуна шавед, бимонед, лайкотона, бародарои азиз, поделить бикунед. Метавонед ки видеоро ба ҷуроҳотона роҳӣ кунед ки сабаби зиёди бинандаҳо шавад. Хош, бародар Кулоб, ягон чӣ мегӯй, бародари азиз? Не, бародар, мо ҳамҷа истагием ки ягон чоплус медроя, ягон чӣ медроя. Ой, на, ман хоҳиш мекунам ҳамин мардума ки бимонед, ҳамун лайкотона ки сабаби зиёд шидани бинандаҳо бигарда. Моро таи 900 нафар тамошо дора, мутаассифона 330 лайк, бача, сесаду чанд лайке дорем. Хош, бародари ман даромада баромад. Хош, мардуми тоҷик, ҳадафи барномаҳои мо ҳаминае ки шумо бироед, фикра назарҳотона бигӯед. Фарҳанги сиёсии шумо мо мехоҳем ки боло бибарем. Шумо бесте як ду одам гап мезана, гапҳошона гӯш бикунед ки чӣ мегӯянд, дар бораи чӣ гап меравад. Мо на экстремистем, на террористем, ягон чӣ нестем, бародарои азиз. Моро танҳо ино ҳамин унвонҳоро метиҳанд. Вақте ки мо ҳаққу ҳуқуқи худмонро талаб мекунем, ино моро намедонам ба экстремисту, ба террористу, ба фалону ба бисмадон мебуроранд. Ман хизмати ҳарбӣ накардам, ман яроқ истифода бурда наметавонам. Ба кадом факт, ба кадом далел ино, мисол, як инсона мегиранд, мебуроранд, экстремистш мегӯянд ё ки намедонам террористш мегӯянд? Ба ҳамин хотир ин ҳукумата бовар накунед. Ин ҳукумат ҳар чӣ мегӯяд, бо ин се чорта дига саги сагбачааки дига ба мисли блогер акн намедонам яташқча ба ҳайсияти мило меояд, рӯша сиёҳ мекунад, мардума фиреб дора. Ятаи дигаш хича омада юрист мегира ки ара айбе фарқ намекунад. Ман хоҳиш мекунам ки ҳамун одамда, агар касоне ки мисол қатъи суҳбат мекунед ба ватсап ё ки намедонам ба телеграм, ҳамин навора ба ҳавая поделить бикунед ки ҳамунам як бор биёя, қабулш бикунем. Ку ман дар барномааш мерам, соатҳош ждать мекунам, бадбахта қабул намекунам. Лекин мо любой ша қабул мекунем. Биёе, фақат ба факту ба далел гап мезанем. Нисбати як инсон ягон чиза намедонем, ман хоҳиш мекунам ки ҳамун риштдорову беришотон, нам блогерое ки рӯз тарафдори Раҳмонов доре, вақте як инсона намедоне, хоҳиш мекунам ки ягон чиз наге, хубтарай. Шумо ба ин гапотон ҷавоб метиҳед, медонед? Ин чиза дониста бигире, ки шумо вақти соатиш меояд, ба ин гапҳое ки дурӯғ мегӯед нисбати як одам, шумо ҷавоб метиҳед. Агар рост боша, ман гап надорам, мегӯм, о, рост мега. Мутаассифона, ҳамаи гапҳотон дурӯғай. Ман дар як чи ҳайрон мешавам, ки шумо беғарзи дурӯғ дигар ягон чи гуфта наметавонед. Ин ҳукумат ки худаш дурӯғай, ҳамин касе ки тарафдории ҳамин ҳукумат мекунад, онорам ҳамин як дурӯғгӯанда. Чанд бор шуд, мегӯм, ки дар барномаҳо, ки дар бораи як инсон агар ягон маълумот надошта боше, хоҳиш мекунам, ки хомӯшӣ бигиред, сукут бикунед, барои шумо хубай. Не ки имрӯзҳо нигаҳ мекунем, меброe, намедонам, ҳазор таҳмат нисбати як инсон. Шумо моро просто рекламаи бепул доред, просто инами реклама дорем. Як одам мебина, ки ҳамин одам кия, бе дар бораш бурам ку, як бор бизанам, чӣ гапай, мековам, ё ягон каса мепурсам, мега, ҳамин одамо хелиян, ҳамон одамо баъд дар бораи мо мисол маълумот метиҳанд. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, камераҳотона бикше, вақте ки ворид меше, камераҳотона бикше, пас он қабултон мекунам. Ба ҳамин хотир дурӯғ дар кор неста. Бирое, ина барномаҳои мо биёе, суҳбат бикунем. Ман иншаалло ки як барнома дорам ба рӯзҳои наздик, иншаалло ки ҷамъбасти мухолифинай. Дастгирӣ бикуне, бимоне, лайкотона поделить бикуне, бародарои азиз, ки бинандаҳо зиёд бошанд. Иншаалло ки ба рӯзҳои наздик ман ҳамин барномаро ташкил мекунам. Мехоҳам, ки Кабирӣ биёяд, Суҳроби Зафар биёяд, Муҳаммад Иқбол биёяд, Ашуров биёяд, Салмон биёяд, бародарое ки Шарофуддин Гадоев биёяд, мисол, бародарое ки дар ҳамин Паймони Миллӣ ҳастанд, дар гурӯҳи 24 ҳастанд, ҳамоно биёянд, сарҷамъ як суҳбате дошта бошем, ки мардумам бисёри баъд савол мекунанд, ки чӣ ба ҳамин мухолифин дар як ҷо нестанд. Мо, бародарони азиз, дар як ҷоем, аммо мо дар як ҷоемо, не ки просто шумо намебинед ин чиза. Просто мо ятаму дар ин давлатем, ятаму дар ӯ давлатем. Мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба ин рӯзо чанд борҳо суҳбат мекунем, ягон мушкилӣ нест. Намедонам, не ки мардум мега, ки мо мехоҳем, ки ҳамин одамо дар як ҷо бошанд, саволҷавоб бикунем. Ман ҳамин чиза иншаалло ки организовать мекунам. Ба ҳамин хотир ман хоҳиш мекунам, ки, бародарои азиз, шумо ҳамун лайкотона бимоне, поделить бикуне, ки мо бинандаҳомо каме зиёд бишава. Иншаалло ки ин барномаро ман пиёда мекунам. Хош, қабул мекунем занги телефонӣ, як занги телефонӣ қабул кунем. Як нафар ҳамиҷа занг задааст. Иҷо шид. Бош, не, Ватсап бирафта. Хош, муборизи роҳи ҳақ, бифармо, бародари азиз. Нест ягон просто баҳс кунем. Салому алейкум. Салому алейкум, ака. Ман хеле WhatsApp ҳеҷ қатъи нашитонистем, ссылка дар омада. Бифармо, бародар. Як савол дотам, ака. Биё. Ҳамин ман мехостам дар он чизи суҳбати озодӣ Ҳусейн Ашуров чиро кунам, нашида саб дар омада нашид. Оно зайни ҳамин савол битем то Бифармо. Ҳамин Фаррух ака. Фаррух. Ҳам миллата ҳақорат кард, қатъи навя Искандар ки гап зад, аввал миллата ҳақорат кард. Саволи ҳамун ҳақорат ча мехостум бифаҳмам, ака. Ман 100% ака тарафдори ҳамин мухолифам. Бародари азиз, ман худам дар ҳамон эфир будам. Раҳмат кунам. Бародари азиз. Акаҷон, як минут. Худу падар модар ҳамата раҳмат кунам, ака. Ман 100% тарафдор, просто ҳамун акаи Фаррух ҳамун хел гуфт, як чи дар ҳамин дили мо зад, уже дар дили ман, дигара намедонам, ҳамун кашид. Ман Кӯшиш кардам, ки бидорам Ҳусейн Ашура хича бугум, роҳбари гурӯҳа, натонистам омада. Бародари азиз, ман да ҳамин саволи ту ҷавоб битиҳам. Ман да ҳамун Тикток шиштагӣ будам, ҳамун ҷое ки ҳамчуне ки ҳамун инсон ҳамун хел дашном кард. Просто ино гирифтан, ҳамун гапака биридана, да миллат оварда, ака нишон доданиян, ки мисол мухолифин мебироян, миллата дашном метиҳанд. Вай миллати миллата дашном накард. Вай дар оҷа гуфтанд, ки дар ҳамун Тиктоки мо ҳам миллатем. Гуфт, ки агар ҳамин шумо миллат бошам, я барбарта ман намесаро кунам. Мисол, ҳеҷ чиз хафа. Мақсадаш ҳамун худшон. Бале. Муфлисора гуфта. Бале, авои даъвои бигем, ки миллат кардан. Гуфт, агар ҳамин шумо миллат бошем, ман ҳамин шуморо я барбарта фалон кардам. Мисол, ман будам дар бар ино. Баъд мегиранд, тавош метиҳанд, мегӯянд, ки бигем, ки типа мардуми Тоҷикистона, миллати тоҷика дашном кард. Ихе нест. И паҳто. Чанд касе ака. Медонам. Хуб шида, савола ҷавобша гирифтам. Худо нигаҳбонат, бародари азиз. Пастаратсех, ки ба ҳамун ссылка ворид шавӣ. Ягон одаме, ки Ютуб дора, ҳамихелаки бачаҳое, ки метавонанд. Гӯш кардам, чанд пеш гап зад, ки Гугл бизан. Гуфт, ҳамукали задам, натонистам, нашид. Не, ягон инсонам мегӯ, иншалло, ки дастгирит мекунам. Боқӣ худо нигаҳбонат, бародари азиз. Дар студио одам зиёд, мардуми студиорам қабул. Худо нигаҳбонат. Хош, мардум. Сироҷиддина қабул кунем. Салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом, бифармо. Шокай, брат, соз, тинҷ? Ташаккур. Ин мегӯям, ки Зинда бош, зинда бош, ба пеш. Ташаккур. Га чӣ хеле дига, соз, тинҷ, ҳама тинҷӣ рафтеса аст? Алҳамдулилло, хубай. Саломатиро нигаҳ кун. Ку чӣ барнома, чӣ хела, чӣ гапа? Ҳама хубай, иншаалло. Фақат дастгирии шумо бимоне, бародаро азиз. Ҳамун лайкотона поделить бикунен, обуна шен, касоне ки нав ворид шуден. Дастгирии шумо пешравии мо, ай бародарои азиз. Иншолло, иншолло. Оянда президентӣ да тайёрӣ? Бародари азиз, мардум бигзор қабул кунам. Ман барномама пешниҳод мекунам. Иҷа чанд ҳизби ҳаракатҳои дига ҳам ҳастанд. Манам мехоҳам, ки унорам биёянд, номзадиҳошонро бимонанд, барномаҳошро пешниҳод бикунанд, чӣ кор мекунанд барои ҳамин миллат. Бигзор миллат интихоб кунад, касеро интихоб мекунам. Ман Раҳмонов нестам, ки биём, ба зӯри қудрата бигираму бигӯем, ки давлатдорӣ бикунам. Не, ман мехоҳам, ки давлат ин як давлате мо бисозем, ки мардум и орзуи ҳамин чиза кардагӣ набошад, ҳамон озодие бошад, ки дигар ягон чӣ ку натонад зидди мухолиф. Ҳамин мухолиф бояд мухолиф боша, не ки ягон гап наёванд, ки ҳамин ҳукумат мисол ҳамин камбудия дорад. Мисол, свети мардума бите, ҷои кори хуб пайдош ку, ойлики хубаш бите, ҳамун коргар ягон маҳал намехезад зидди давлат, ягон чӣ намега, зидди ҳамун роҳбараш ягон чӣ намега. Вақте ки Албатта, ака Алмаз, бахшиш. Ҳазор мушкилие, чӣ хел ман гап назанам? Ман зиндагӣ ба худо, ман метавонам, ки Албатта, ҳамин бикушам, телефон набурам, хобам, лекин Албатта, кам ёрдам, ёрдам. Надора, ҳазор мушкилиҳо. Бифармо, бародари азиз. Камта ёрдам ай муҳоҷиро да мешед. Мақсад, хай, дурун вазъият шами титпи тайда биге мешавад. Бародарои азиз, Раҳмон яктарафа накунем. Ягон маҳал зиндагӣ хуба дар Русия интизор набошед. Рӯз ба рӯз Русия мена шуморо патентона баланд мекунад, қиматш мекунад. Албатта, инами нав омадагӣ. Раисҷумҳури нав меомадагӣ меояд, ай каштали Путин меқапа, меояд, ки ҳамин патента айбайн бибар, агар ту бихоҳӣ, ки стратегический партнёр мега. Раҳмонов чӣ мега? Агар бихоҳӣ, ки Бовар кун, ҳамун гуфти, ҳамун гапҳо, ки Ба телевизор афсонавӣ зиндагӣ менем. Не ки нав омадем, нами 7 рӯз шид омадан мо, дурун турушай, дурун бениҳоят вазъият безебай. Бовар ки на Россияам не омадем, инамҷа документ пакумент ива ҳама дигаргун шудааст. Яист хунук, бовар ки нами биҳишта партофтем омадем, нами хеле алҳол безеби бадай. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Дигарро ҳам вақт битиҳем суҳбат бикунанд. Майли, пано ба Аллоҳ, майла. Нигаҳбон. Хош, Фарёд, бифармо. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ака Алмасози, тинҷӣ? Ташаккур. Ман 70-солагиюм, гӯш кардесам. Хош, бародари азиз, ҳамҷа бест эшони Мақсум. Салому алайкум, эшони Мақсум, салому алайкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Фармоед, бародари азиз. Барори кор, ман тамоми тарафдори шумо тамошо мекунам. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки аҷиб чиз аст. Ҳамин Сангак Сафаров ҷон кард, ҷон дод, ҳамин хеле кард, ки Эмомалӣ Раҳмон сари қудрат омад. Ё ки хай бигем, Ёқуб Салим ҷон канд, шаб кушт, шаб ҳамин хел фидо кард, сари ҳокимият омад. Лекин дар ҳамин замони ҳозира ягон хеши Сангак, бачаш, думодаш, худаш, занаш дар ягон вазифаи глобални ҳаст, ё ки Ёқуб Салим дар вазифаи глобални ҳаст? Вазифаи балане дар озодӣ нестанд, бародари азиз. Оно ҳамаш дар зиндонанд, ҳамо авлод ҳамаш дар зиндонанд. Мақсади ман аз он нест. Мақсади он аст, ки дидем чоплусо, дидем, ки ваёра чӣ кард ва шуморо чӣ хоҳад кард, вақте ки ӯвора, ӯое ки ҷонфидо буданд, ҷон доданд, Эмомалиро аз сари ҳукумат овардан. Сангак Сафар як оҳо одам буд, не ки ягон хеш таворуш нест. Ёки Ёқуб Салим, Ғаффор Сидо ҷонша дод, но ягон хеш таворуш нест. И чоплусо чӣ? И чоплусоро қад як пашм намедонанд. И чӣ мебироянд, гап мезананд тогда? Бале, бародари азиз. Мақсади ман чунин аст, ки ӯҳо ки ҳеҷ кас набошанд, ваё и чоплусо киянд? Мегӯяд, ки яча гӯш кун, мегӯяд, ки таваллуди ман соли 91-ай, фалони Муҳаммадон, ва гуфтааст, ки вай кард. Охи гӯш кун, таваллудат 91-ай, та чира дидӣ, ту чира фаҳмидӣ? Ту маълумот дорӣ ай Сангак Сафаров? Ту маълумот дорӣ ай Қурбони Чол, ай Султони Чол, ёки ай Файзалӣ, ай Лангарӣ? Ай Сангак Сафар чӣ маълумот дорӣ? Чӣ ҳодисаҳо буд, ки мисол мо давр давра будем, и қади Сангакш будам, қади Файзалӣ будам, и қади Ғаффорсидой будам. Охи мебурям, гап надам, ки сарам вайрон мешавам. Охи ҳами шумо як гаперо бизанем, ки ба солтон рост бигирад. Ин мардак гап мезанад, ин насли навай, ин насли навай рафта дар Аврупо ё ки дар Амрико дидааст, ки зиндагӣ чунин аст. Ин насли навай, ай он насл ғаме надорад. Он насл мурд, рафт, тамом. Сангак рафт, Файзалӣ рафт, Лангарӣ рафт, ҳамаш рафт, ҳеҷ ки намонд. Ин насли навай ин дид, фаҳмид. Охи ира дастгирӣ кунем, ин одама дастгирӣ. Мо омадем, дидем зиндагӣ. Бахшиши зиёд, бародари азиз, мо омадем, ҳамин сабабгори ҳама ин ҳамин чизҳо ҳамин Раҳмонов. Нигаҳ кунеда, вақте зиндагӣ хуб нест дар Тоҷикистон, меояд Русия, Русия хубтар ай Тоҷикистон ай. Бо вақте ки зулм мекунад, бо ката бо варта мере, Аврупо меой, Бо иҷа зиндагиш ай Русияда бо беҳтарай. Чӣ ба мо наметавонем як давлат бисозем, ки мардуммон лоақал свет дошта бошад, ҷои кор дошта бошад? Мо намегӯем, ки дигар чизо талаб намекунем, ҷои кор, свет талаб мекунем. Мутаассифона, имрӯз ҳамин чиза талаб кардем, экстремист шидем ё ки террорист. Ино дига чи талаб мекунам, ино дара ҳамин унвонаш метиҳанд. Ҳамин чоплусоро як савол те: ҳамин ягон туш ягон бор қатъи ягон хеши, мисол, ҳамун ҷанобиолӣ, қидай ҷанобиолӣ ё ки қидай қидара қидай ҷанобиолира қидаша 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 думоча қидаша як бор рӯпарӯ дар як дастархон нон хӯрдиан? Ё ки думоди Эмомалира ошноша ошноша ошнош, яъне думоди Эмомалира ошноша ошнош қатишон салом мекуна, мехели мегашон ки гафша ту гафша қатима гап наза, мара думоди апам қати Эмомалӣ шиноса, думоди апам қати Эмомалӣ шиноса, қати салом намекунам. Ту куҷо чоплусӣ мекунӣ? Ҳамира фикр кун, ки я одаме камтарак камтарак через қидаи қидаи қидаша қидаш қати Эмомалӣ шиноса, қати ман салом намекунам, қати салом намекунам, чунки ӯ через кого-то шинос дода боло. Ҳамин чоплусо чӣ мекунам, ман намефаҳмам. Бале. Ҳамин. Азиз, мехоҳам, ки фикри назари бо дигар мардумам бигирем, ку чӣ мегӯянд. Дар амони Худо бошед. Худованд ҳамаи фикр ақидаи дорӣ ҳамаш бишава ва доим боло бошӣ. Даже президентам бошӣ, розием. Ҳамин ақида туғрӣ боша, президент бошӣ, розием. Ақида туғрӣ боша. Дар паноҳи Худо бошӣ. Худо нигаҳбон. Али, бифармо. Салому алайкум, Али. Салому алайкум, бифармо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародар. Як чизе қайд кардам. Мақсад, ҳамин як барнома тамошо кардем, барномаи акай Муҳаммадиқбола барои ҳамин замини Тоҷикистон. Хай, мардум бубинем, инами як тарафи Хитоя фурӯхт, як тарафша дар Хитой дод, як тарафи дигарша дар Қирғизистон дод. То бародар, масалан, чӣ гуфтане дар ҳамин бора, ки масалан, чӣ кор кунанд бояд ҳамин мардум? На ӯ тарафша гирифт Хитой, на ин тарафша гирифт. Раҳмонов падари ҳамаи мушкилиҳои Тоҷикистон аст. Раҳмонов падари мушкилиҳои ҳамаи ҳами Тоҷикистон аст. Бояд мо мардуми тоҷик сарҷамъ бишем, Раҳмонова яктарафа бикунем. Агар ҳамин хел рафтан бигира, фақат ҳамин Душанбеш мемона, халос. Исша дар Афғонистон метиҳад, исша дар Қирғизистон метиҳад, исша дар Узбекистону намедонам Чин метиҳад. Ҳамин Душанбе бимона, хонаҳои худаш бимона, қайд думодову духтарош, тамом. Ба ин миллат ӯ коре надорад. Ба ҳамин хотир бояд сарҷамъ шавем, бояд. Ҳиҷобу ин чизоро хоҳиш мекунам, мардум, Раҳмонов кае ки набошад, баъд ин чизо мумкин ай ки шиданаш. То вақте ки Раҳмонов ҳастай, на занат сатр дора, на худат риш метавонӣ монда, на масҷид рафта метавонӣ, на фарзандат мусалмонӣ метавона бихона. Ин Раҳмонов фақат демократия неста, ин раҳмонизм ай. Просто изо мекаша, бига ки демократия не, раҳмонизма гуфта наметавона. Агар не, даври союз ҳамун масҷидову ҳамин зулме ки имрӯз Раҳмонов кардагиай болои миллати мусалмони тоҷик, ягон кас кардагӣ нест. Бале, бале. Даъвати ман ҳамин ки, бародарои азиз, бояд мо сарҷамъ бишем, бояд бирем Раҳмонова яктарафа кунем, баъд як давлат ба худ мо бисозем. Оли мо соҳиби истиқлол нестем. Оли Путин мегӯяд, ки ҳамин корро бикун, Раҳмонов ҳамин корро мекунад. Мо бояд дифоъ кунем аз замини худ, мо аз тарафи қирғиз, аз тарафи Хитой. Алмаз бародар, мо бояд дифоъ кунем, мегум, аз тарафи ҳами қирғиз, аз тарафи Хитой мо бояд бихезем. Ба ҳамин метавонем мо буроем, митинг кунем, ки чӣ ба замини моро бифурӯхтӣ, чӣ ба замини моро нимша дар Хитой додӣ, нимша дар Қирғиз додӣ. Мардум бояд аи тараф гап зананд, бубуроям. Гап зананд, дар ҳамин бора бисёртар гап зананд, ки бифаҳманд, вес ҷаҳон бифаҳманд, ки чӣ гап рафтеста дар Тоҷикистон. Бале, бародари азиз, иншаалло ки Саломат бош, Алмаз. Сабаб Худованд мешавем мо, ки нигаҳбон бошад. Бародари азиз, ҳамин мардум бедор мешава, мехеза, як рӯз аз ҳаққи худаш дифоъ мекунад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, бо мо боше. Инамҷада 1100 нафар моро тамошо дорад. Хоҳиш мекунем, бародарои азиз, кадомед ки тоза ворид шиде, обуна ше, лайкотона бимоне, ба дигарон навора Алмаз, бифиристед. Алмаз бародар, агар то ин мардум бедор мешавад, ки фақат Душанбе мемонад, ба худо қасам, да, то мардум бедор мешавад, Душанбеи холӣ мемонад дар байн, Не, тамом. иншаалло Аллоҳу ки акбар. Бародари азиз, мардум ай дохил, ай хориҷ ҷамъ шида судян. Нигаҳ кина, бародари азиз, ман қатъи худат суҳбат мекунам, бо дар отдельно суҳбат мекунем, ҳамин хел шинос мешем, мардум сарҷамъ мешем, як гурӯҳ месозем, ки ин му ба вай му робита дошта бошем. Иншаалло ки як рӯз мехезем, ҳаққи талаб мекунем. Зинда бошӣ, Алмаз, Худованд нигаҳбон бошад. Салому алейкум. Хош, Али, хуш омадӣ, бародари азизи ман, Қурғонтепа. Салому алейкум. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алайкум ассалом. Баъди ҳамин Қурғонтепа ҳаминҷа як нафар зана, иншаалло. Алмазбой, фақат ба пеш, ба пеш. Худо ғалабаро насиб мо бигардонад. Ташаккур, бародари азиз. Фақат ба сӯи пеш. Мо ин рӯзҳоро аз сармон хеле гузарем, дурӯғ нагӯем, як 15-20 сол аз шумоҳо калонем, не ки мо дидагиам ҳамаеро. Худо қуввату битя, баракат, ҷасуре ше, ки фақат ба пеш. Ташаккур, ташаккур. Ғалабаро насиб бара Дуо кунед, бинем. иншаалло, дар ҳаққи мо ҷавонон, иншаалло, як кор мекунем. Мо ҳама вақт дар дуоем, дар ҳар намоз дуо менем, Худои лаъинат дар ҳамаи дунё нишон гирифта ва дунёро намонаш. Омин. Дар ҳамаи дунё ки ай масҷид мондан ёшо, ай шариат мондан, ай дин мондан. Худованд фақат ғалабату битя, ба пеш бари фақат ҳамон вақт. Омин. Худо нигаҳдорт боша. Бародари Чашми азиз, душман, чашм як модаре қабулш чашми мекунем. душманотона майли, дар амони Худо буди, Худо барори кор битя. Ташаккури зиёд, Худованд нигаҳбонтон. Зан, бифармо. Салому алейкум. Салому алейкум. Касе ки номтон занай, бифармоед. Салому алейкум. Касе ки номтон занай, Салом бифармоед. алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, бахшиш, ай дохили Тоҷикистон гап мезанам, интернетам бе Хош, ина ки интернети даран. Раҳмонов мегӯяд, ки Тоҷикистон тенҷай, дар давлати тенҷ як интернети хуб надоранд мардум. Гиҷои тенҷӣ гап мезана Раҳмонов, ба худо ман намедонам. И апа, шумо ба фикрам ки интернету сустай, наметоне гап зада. Хоб, хош, бародар Раҳматулло, хубӣ? Хош, салому алейкум. Опа, бародар. Будаи ватанет, о, наконец. Салом. Биром. Ва алейкум ассалом, хеле сози, Алмаз? Ташаккур. Ай, салом ба ҳамин кули бинандагони худату. Неста ягон одами соз? Ҳам одами соз кофта судем, бовар ки. Хош. Чиро? Ҳасанҳусен, ҳамин Ҳасанҳусена бардорем. Ой, Ҳасанҳусен гирехт. Чиба? Ҳасанҳусена гуфтем бардорем. Модари муҳоҷир. Хош, камератонро мекиште, қабултон мекардам. Модари муҳоҷир. Хош, як бор дига, ана. Салому алейкум. Ва алайкум салом. Ҳама каса нағзен, созен, бародарои азиз. Ҳамин як сухан дорум, баъд мебиром. Як ду рӯз пештар буд ё 3 рӯз пештар буд, намедонам, дар ҳамин барномаи Муҳаммад Иқбол як биромадам, сухан кардам. Просто ай дарди дили модаре, ки ду фарзанди ятим дорад, дар муҳоҷират кор мекунад, кори меҳнати ҳалол, танфурӯшӣ не, раққосагӣ не, дискотека намеравад, фақат як кори ҳалол мекунад, ки як луқмаи ҳалол ба ду ҳамун даҳани ятим бирасад. Бовар кунед, и як комментарияҳо, и як гапҳо. Охе, шумо агар мусулмон бошен, шумо агар як ҷавонмард бошен, мехезен, ай модари ки мебирояд, дарди дилша намедонад, ки дар куҷо буга, мебирояд да як бародаре, ки мебинад, ки гапи ҳақа гап мезанад, сухан мекунад, шумо ин суханҳоя дар ҳаққи ӯ наменавед. Як гапҳое, бовар кунед, бародар, навистиянд, ки охир тоба кардам, худо. Ма агар дар ми баъди шавҳарам гузаштан ягон марде, ки медидим, ки ҳозир мард нест, марде, ки хеле дар кундаи синаш бизанад, ки бигӯяд, ки ман ду ҳами ятима аз барои Аллоҳ тарбия мекунам, мехӯронам, мепӯшонам, ӯ хеле мард вуҷуд надорад. Барои нафсшон мегиранд зана. Ман ки дидум, ки нест ҳам хеле мард, ман рӯ ба сӯи муҳоҷират кардам. Мақсад, кор кардестам, ҳам ду фарзанд ма хӯрондестам. Ман ягон гапи ганда нагуфтам. Гуфтам, ки ободӣ дар ватан дар чиай? Дар ҳамун ду стройкае, ки то 12-ум этажа сохтагианд, об надора, лифт надора, свет надора, дар ӯ чор битони қоқ 2 сол зиндагӣ ки силкасал мешӣ, мебаранд, тай хокат мекунанд. Якумаш. Дуюм суханам ин буд, ки гуфтам, ки охи мебироен, хеле 50 сомона буд, 50 сомонаро варақ мезанен, нишон метиҳен, мегӯен, ина мо серем, пирем, ҷои кор ҳаст, ҳама тенҷия, свет ҳаст, айни хеле ободӣ гап мезане. Дар куҷо ҷои коре, ки ина ман як зане ҳастам, ки образование надорум, образование надорум, наметавонам, ки ягон кори давлатӣ кунам ё ягон муаллима шавам. Ҳозир ҳам полшувакҳоям муаллима шудагианд, ки ман намешавам, барое ки ман саводи кофӣ надорум. Якумш. Дуюмш ин ки ман наметавонам, ки ягон коргари давлат шавам. Биромадам, гуфтам, ки ӯ 50 сомоноя нишон натиҳен, барое ки дурӯғ гуфтести, дар ватан ҷои корӣ нест. Ина ман ай саҳар то бегаҳ пасуда мешуштум, 30 сомон ойлик доштум. Ба 30 сомон ҳозир чӣ продукта мешавад дар Тоҷикистон? 2 кило картошка, 2 кило пиёз, 1 литрам рӯған, мумкин ним литр рӯған дар 30 сомон. Ҳами ҷои гапи ман нотуғрӣ буд, ки ҳамин мардум биромадиянд бар зидди ман. Бовар кунед, накунед, як суханҳое, як суханҳои бад навистестиянд: ту фоҳишаи дар Москва, ту фалони, ту бесмалони. Валлоҳи биллоҳи, қасам фардо дар назди Парвардигор ку, ҳар якта инами чоплусо, ҳар якта ҷавоб мегӯем ба гапҳои навистагӣ. Дуюмаш ин ки инами акай Муҳаммад Иқбол чизе мега, аз барои Аллоҳ рост мега, барое ки мебина дарди мардума, мебина азобои занакора, мебина, ҳама тарафа дидестай, гуфтестай. Ҳами як одаме мебирояд, камтар занои муҳоҷира ёрдам мекунад ё камтар як мардуми камбағала ёрдам мекунад ё ай камбудии халқ гав мезанад, бурда маҳкам кардестиянша бе ҳичи. Мо мехоҳем, ки як президенти одил шава, як президенте шава, ки мардума нон тия, мардума ҷои кор қати таъмин кунад. Занакони эҷа наомада, бовар кунед, инами ҳозире, ки ман дар ҷое қарор дорум, 37, 38 градус хунука, як рӯза дар 40 градус додагиан хунукӣ. Агар камтарак дар дилтон эмон дошта бошад, камтарак заррае эмон дошта бошед, ай модарои, хоҳарои худтон фикр кунед, ки вақте ки имконият надора, омада дар ҳамин ҳолат кор кардистай, шумо бо ира мехезем, фоҳиша мегӯед. Илоҳим, илоҳим, анамин ки и якумш, ки шавҳари ман мурдагия, и кори Парвардигорай. Парвардигор ҳамин кора хостай, шудай, мо қабул дорем, мо ягон вай надорем. Не ки ҳар касе ки мара фоҳиша мегаву ҳар касе ки мара гапҳои қабеҳ навистагиай дар ҳамун комментарияҳо, илоҳим ранги ма инам хали ранги ма шавҳари ҷавонша Худованд киша, ки ба ҳамин ҳолатҳои ма гирифтор шудагим гирифтор шавад, баъд ай дарди ман хабардор мешавад. Бародарои мубориз, ҳамеша ба пеш, зинда бошед, сарбаланд бошед, мо бо шумоем. Ташаккури зиёд. Ана ки Алмаз, ман ҳамн одамое ки навистагиан ҳамин модарда гапҳои қабеҳ, гуфтанием ки эй ҳаромсаго, ӯ чизе ки шумо менависен, ҳар навистагии шумо ба сари худтон меяд. Ҳеҷ вақт фуромӯш накунен, ин коре ки шумо мекунен, ба ҷое ки як дастгирӣ кунен, ба ҷое ки ҳақиқата бифаҳмен, агар ки ҳамин кора кардоме боша, бигузор ма бинависем, бигузор як касига бинависа, Худо лаънатш кунад. Ту як модара менависӣ, ти қадар агар мард бошӣ, қа шермард бошӣ ё ки зан бошӣ ё нар бошӣ, та бибро дар муқобили мо гап зан. Да як одами мазлум чӣ гап мезанӣ? Худо лаънатат кунад, ин қадар нависанда, ин қадар шоирӣ, чем дар пишти модар навистан. О бинавис, ай чизи худ дифоъ кун, бинавис ки Эмомалиро бугӯед, падари Эмомалӣ бугӯ, бесветем бугӯ, инай хеле бинавис, ай нависани безеб да. И ҳаромсаго оли вақти соатш мешава ки баъд мефаҳманд, баъд ученда дигар намедонанд чо кунанд. Бо ӯ барое ки ӯ як чоплусанд, ӯ як одаме ки чоплус шид, подлец кишид, бо ус намебона, боис медава. Во шарм надоранд, во инсоф чӣ надоранд, як ҳайвонанд. Ӯ ҳайвон, ҳайвон набошанд, наход як занака бинависӣ дар пишташ. Ту мард бошӣ, мард бошӣ, бибро муқобили мо гап зан, бибро моро душмон ку, мо хурсандем. Ина мара бибро душмон ку, ман бигӯм ту марди. Як бори дига, бародарони азиз, 1200 чанд нафар давраи тамошо. Бародарои азиз, бимоне, лайкотонам поделить бикунед. Касоне ки нав обуна шиде, бародари азиз, нав дуромаде дар Ютуб, обуна шаве, бародарони азиз. Хош, мерем, қабул мекунем мардума. Хош, Ҳасанҳусен, бифармо. Салому алайкум, Ҳасанҳусен, бифармо. Хош, Ҳасанҳусен, бифармо. Микрофонат киштагӣ ай, ҳам микрофонта гирон ку, бародари азиз. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳами Худо ҳамун миллатеро сарварӣ дод, ҳамун лайкҳои паданалачам ба дасти худаш монд. Ба ҳамун миллати нокас як хелаш сару коре надорад, ки ҳамин лайкҳоша барои як фоҳиша гузошт. Короче, аками тоҷик мардум, шумо ҳами чӣ хели инсоне? Аками шартае ки шумо зора кунанд, зора кунанд. Эй мусулмоно, шумо агар зарраи эмон дошта бошед, заррае, бояд ҳамин лайки паданалата бегуфтугузор бижиқе. Барои чӣ? Барои фоидаи худмона. Ҳамин любой барнома будро, любой барнома ҳамҷода мега ки поставьте лайки, это даёт мне большую мотивация, мне будет приятно. И барои ваё, аммо мо барои миллат гуфтесем ку, шумо гуфтесем, ҳазор раҳмат ба шумо. Я зимишин ки Эмомалӣ Раҳмон пешвои Тоҷикистон, ку ба гуфти гапо, Худо хору залил куна ҳамин хели пешвоеро, ки вообще ғами мардумша намехӯрад ва ҳар боре ки Россия меояд, барои халқаш як тундие, як қиние меорад. Парвардигор оҳу боли ҳамин мардуми мусофире, ки дар ҳамин ҷа кор кардасиянд, бигирад. Як омин. Дигим, дӯстои азиз, вақте ки дар Россия кор мекунӣ, ҳамин Украина то ки бурдан, дар оҷа гиря накунӣ. Ман я навор тамошо кардам, гиря дора, войдоду тисай. Шуморо барвақт гуфта буданд, ки ҳуй бихӯрай Украина. Инама барвақт, мисол, аями Россия дафшидем, шуморам дафшем, бирен дафшем, ватан бирен, як ҷои дига бирен дафшем. Фаҳмидӣ? Семишин ки Чӣ мегӯянд? Гап гуфти ҳамун як хело гапҳои ма мерава. Алло. Ҳо, садот хубай, бифармо. Ҳамин муллоҳое ку муллоҳо якум сар мекунам ай эшон Нуриддин, Мирзо, Ҳоҷи Абдураҳим, дигарин, фалонин, беҳмадон. Ҳар яктат вақташда ҷор мезаде, бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегуфте, гап мезаде, ҷаннат, дузах, дузах, ҷаннат, ҷаннат, дузах. Ана имрӯз зинуки ҳамат гирифтагиай, ягон гап ятат гап намезане, ира бидоне ки шумо ҳамун ҷаннату дузахда эмон надоред, хитон. Ҳамин муллоҳо масъулият доранд ки бироянд зидди ҳамин хели ҳукумати режимдор гап зананд, зид бироянд, ҷиҳод эълон кунанд. Фаҳмидӣ? Аммо ё хапира гирифтиянд, имрӯз ино хап кардиянд ранги моҳӣ ворӣ, ира бидонед ки хапи шумо мо намебахшем шуморо. Чунки шумо мулло гуфтиянд, яъне ворисои пайғамбар гуфтиянд худтона. Шумо ворисои пайғамбар ҳисоб намехӯред. Шумо ворисои аввал шайтон ва дуюм ҳукумати ҳозира. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пешакӣ ай шумо тарсида буд. Барои чӣ? Барои ки гуфт ки ман агар даҷҷол бироям, ман зидди даҷҷол мезанам. Аммо метарсам ай шахсоне ки шуморо гумроҳ мекунанд. Кан оно ана ҳамин муллоҳо, ана ҳамин олимои дарборӣ. Агар олимо дарборӣ имрӯз шумо хаб кунед, бидонед ки рӯзи қиёмат мешавад, шумо мемиред все равно. Як рӯз на як рӯз мемиред, шарманда бор Худохоҳ. Лекин дар пеши Худованд ҷавоб медиҳед, ира бидонед, шумо мурданӣ нестед, шумо метарсед мурдан. Фаҳмидед? Шумо худтон эмон надоред аксариятат, ҷаннат меге, дузах меге, ба сӯи ҷаннат одаморо даъват мекунед, аммо ҳамун ҷаннат худтон рафтанӣ нестед. Бале. Фаҳмидед муллоҳо? Ира бидонед ки шуморо домангиртон ана ҳамин миллатай, ҳам дар ин дунё, ҳам дар рӯзи қиёмат. Боқӣ сарбарам бошед. Ташаккури зиёд тағо. Самбақаев Қурбақай нума бин. Нуме кия? Нуме Эмомалӣ равандагианд. Салому алейкум. Бифармоед. Ва алейкум ассалом. Созен хубен, саломатиё хубай. Ташаккур. Ҳамин бародар даромадае мега Ҳоҷи Мирзо, Мулло Абдураҳим. Охир ту паданалат илми дунёиро надорӣ, дар мактаб ба баҳои ду хондагӣ паданалат, ӯ мардак илми дунёӣ дорад. Ҳама бародари азиз, бародари азиз, гӯш кун, вақте ки илми дунёгӣ доранд, намебироянд, ҳақ ай ботил фарқ намекунанд, мардум мебирояд дар нисбатшон гап мезанад. Ин мардум дард дорад, мо шумо бовар кардем, мо муллоро бовар кардем, мо намедонам раис ҷумҳурро бовар кардем, имрӯз омадем ба ҳамин ҳолат задем. Биромада як зону дамиқа намедонам чун чӣ мегӯй. Агар гӯш кун брат, агар ҳамво гунаҳгор бошанд, кабирии шумо дузахӣ аст. Яъне Алмаз, Алмаз, як секунд, Алмаз, як секунд. Э бародар, э оли бе Алмаз, як секунд. Э Қурбақа. Номаш Қурбақа гуфтӣ? О, Самбақаев Қурбақа. Самбақаев Қурбақа, гӯш кун. Ту дифо аво кеса, хорошо. Ку биё ҳам рӯ тари нишон те хай бун ту мардак буда. Биё рӯ та уй ку. Ака берун намета, берун. Не, рӯ та уй ку, баъд гап зан. Ту мардаки, правильно, ту дифоъкунандаи. Биё ай тарафи ҳукумати Тоҷикистон. Биё рӯ тела ку мардак ша. Ту мардаки ку. Ина шумо гурӯҳи 24 худтона мардак мегӯед. Ина итай ки агар шумо мардакен, шумо биёен, мо қати шумо гап мезанем. Ина мардак. Мо бием. Гӯш кун. Ина шумо Куҷо бирем? Мо дари Раҳмонов рафтем, қариб мекандем дар Берлин. Не ки қати мо бадбахт во нахӯрд. Ту ки я раҳрӯи намедонам дар дили кадом вагон пури клапин задаед, биромада я Э Қурбақаев, э Самбақаев Қурбақа. Гӯш кун. Қурбақаев Самбақа. Вале қати Алмаз бисёр гап назан, рӯ тела мекунӣ ё не? Барои шумо? О, ту мардаки ку? Рӯ тела мекунӣ ё не? Ман мардакам, ман мардакам. Тра наму фамилият қати нам нумуд гарени сапададат кадагия. Ту рӯ тела мекунӣ ё не? Ами Алмаз, Алмаз гӯш Не, ту гӯш кун, Алмаз ана қати ма қати савол ҷавоб мекунӣ. Ту рӯ тела мекунӣ ё намекунӣ? Обрӯи мо да ту чӣ дар корай охи? Ту ина охи, ту дифоъ кардесай, охи, ту дифоъ кардесай, ки уши хели, иши хели. Биё ту рӯ телак, ту мардак ша, ту гап зесаи. Ай чӣ метарсӣ? Охи, нигоҳ ки, ма дифоъ Не, ту ай чӣ метарсӣ? Ай ҳеч ка наметарсам. Мара просто намефора, ки мара ман хидма нишон дим. Ина мада просто Барои чӣ? Барои чӣ намефора? Барои чӣ хай гап зеса? Моро намефора, қати гап занем. Ягон гап дорӣ? Бира, мо қати гап надорем. Агар мардак бошӣ, биё рӯ телака гап зан. Қурбақаев самбақа, ту мурда будӣ, бенумира ки нома бондагӣ. Қурбақаев самбақа. Ном ба қаҳтӣ задай, дар ҷои мо ҳам хеле мегӯянд. Вақте ном наёванд, баъд ҳарчи ном мекунанд. Бесаводизм ба худои номоро бин. Биё, кӯша, дигариша биёр. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародаро, созен, хубе? Раҳматулло, сози, брат, тенҷи? Хуб, раҳмат, ташаккур, бародар. Ҳама каса, Ҷамшед, ҳама салом бигин. Нами Алмаз, нами чоплусо мебурӯя, сартона вайрон кардесай ку. Ами рӯ қати набуре, пашол вон буранги нами акай Маҳмадқул бирава, даф шава. Самбақай, самбақай. Рост, шумо шумо Иншаалло, ки касонеш ки ҳамта наебурая, тарафдори ус мекуна, чеҳраша нишон наметиҳа, ҳарди гӯшоша наебинем, мерава. Баъд, Алмаз, да як саволай, брат. Ман хеле гапа даруд мегум да ҳақа. Ҳамин хида номи хида 500 плюс гузоштагӣ, ҳамин ай сабаби чия, ки хеле барои президент шавому ҳам ҳамада 500 сими тием? Мақсад барои президент шидана ё ин ки просто хеле? Ин як ҳараката, як ҳизба. Ин ҳизбо дар Аврупо ҳастанд, намедонам, дар давлатҳои пасошӯравӣ ҳам ҳаст, дар Русияам ҳаст ҳамин ҳизб, дар Беларус, дар Украина, дар ҳама ҷоҳо ҳаст. Чӣ дар Тоҷикистон набошад? Ман намедонистам хеле ҳизб буданша. Ина ман навахт фаҳмидистам. То синни 18-сола дар давлатҳои пешрафта то синни 18-солара ягон сумӣ метиҳанд кӯдакора. Ман ҳамин нома гузоштам, ки 500 сомонӣ метиҳем, агар мардум, агар мара интихоб бикунанд. Ҳай, боқӣ дар амони Алло бошем, бародар Раҳматулло. Алло. О, паноҳ ба Худо боши, бародар. Биё, дигар шаб, Аброр. Хош, ина як чоплуси вазбин, Аброрам. Кияю? А, не, мо ба бас надорем. Хош, ина қабул менамоям. Салому алайкум, бародар Ҷамшед, хубӣ, тенҷӣ, саломатӣ хубай? Ҳамиҷа як апай дина гуфтодумаш, биё, ҳамин бешора омада, битем суҳбат кунам. Салому алайкум. Салому алайкум. Бифармоед. Бифармоед. Алло, салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Овозои шумо мечаспа. Тамом, микрофонро мезанам. Тамом, микрофонро мезанам. Овози ман хушрӯ афзодай. О, ай шуморо хушрӯ мефаҳмем, гап зан, апа. Шуморо хушрӯ мефаҳмем, гап зан, апа. Ман ҳозир омадум, дур омадум, ҳами чиз, охири ҳами чоплуса гӯш кардам, ки шумо мебинед, дастон чӣ мебиёяд. Аввало ки Аллоҳ медона, ай ҳар як дил Аллоҳ бохабарай. Иншоалло, шумо холиса лиллоҳ кардестен ҳамаи чиза. Оқибати Тоҷикистон иншоалло хубу беҳтарай. Худованд ҳамаи шуморо вайтия, иқболу обрӯтия, сари баландтия, рӯтон ҳама вақт сурх боша. Мо ай ҳамин барномаҳо бисёр, рости гап, бисёр чиҳоро меомӯзем, омӯхтем, фаҳмидем. Мисол, ба ҳам бародар мегӯм, ки сабр ки, иншоаллоҳ мебия, мебиёянд, баъд шумо медонед. Агар ҳозир ҳар кас ки ҳақиқат гап зана, ӯ обязательно ки террористай. Агар Тоҷикистон агар озодӣ боша, агар сухан, суханронӣ озодӣ боша, барои чӣ инсон озодона сухани худша гуфта наметона? Агар бигӯем, ки Тоҷикистон ҳамин хел ё ки Ҳамин камбудиёша ё ки ҳамин хел ҷаноб намекуна, ё бинен ки чӣ қадар ба ҳамин зарари Тоҷикистона. Мо террористем, моро обязательно террорист меброра. Но барои чӣ ки мегум ки озодӣ нест. Бо додарам, агар додар бошӣ, ака бошӣ, ки гап задӣ, ай дастон чӣ мебиёяд, ту сабр ки, мебиёям, баъд ту мефаҳмӣ. Баъд ту мумкин ки ту ободиро бинӣ, ту ай фикрат бигардӣ, ки ту шумо кадом гурӯҳен, ман хато кардаму шумо маро бубахшед. Ин чиза иншоллоҳ мешавад, ман умедворам. Ман ҳама вақт як модари ғариб дуо мекунам, Худованд ҳама вақт сартон баланд боша. Мо ами ҳичиам вай накунем, гап мезанем, ғами занҳои муҳоҷирра мехӯрен, ғами муҳоҷирора мехӯранд. Ҳамин бародарое ки гап мезананд, ҳамин шумо группаи 24-у террорист мегӯен, мо хурсандем. Мо хурсандем, ки ҳичиам ёрдам карда натонанд, ғами моро мехӯранд, медонанд, ки мо азоб дорем, мехоҳанд, ки моро ба ватани худ бибаранд. Ба ҳамон хотир ҳар гап дар кор нестай. Чашмотона кушода, шумо ҳаматон вазъията дидестен, кушоен чашмотона. Чӣ дар кор ами ай пеши худтон мисол гап. Ман медонам, ки дар Тоҷикистон амин ҷаноба фақат ами кампиру мусафедо дӯст медоранд. Касоне ки ҳамин тараф омаде, даже дар Тоҷикистонам тамошо мекунанд, яқин медонанд, ки ҳамин хел чизо ҳаст, метарсанд. Бародар, ту худат ҳозир гап задӣ, ки ай дастон чӣ мебиям. Ман может охир гӯш карда бошам, не ки аввалаш мумкин ки гапҳое мешуд, ки ман мегум, ки ҳозир на модарат сатр кунӣ мемонад, на ҳичи. Ҳамин худат ҳозир медонӣ, ки ҳамин хел вазъиятҳо ҳаста, дурӯғам меброи, худат худта сафед мекунӣ. Шер бош, дар қавати мардако шер бош, ҳеҷ вақт рӯбоҳ набош. Ту мардакӣ, ту ҳақиқат хез гап зад. Метарси ай турма шидан? Барои ҳамин қадар ту иншоллоҳ мужда дорем ҳамун рӯза. Ҳамин бародар, ту кадоме бошӣ, ки гап задӣ, ки ай дастон чӣ мебияд, ту интизор бош, ки Муҳаммад Иқболу ҳамино мебиянд, ай дастон чӣ мебиёянд, ва ту шоҳид местӣ, раҳмат мегӯй. Кадом группае ҳастанд, нестанд, дар ғами мо модарои тоҷик ҳастанд, модарои ғариб ҳастанд. Бародаро, ба пеш, зинда бошед, Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ягон таклиф Алмаз қабул кун. Салому алайкум. Алайкум. Бифармо, свет нест, бифармо, дақиқа. Алмаз овози дубора омесад. Алмаз овози дубора омесад. Маҳим Ҷамшид. Бародарои азиз, свет нест, бифармо. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шерои нар, зинда бошен. Чӣ гуфтанем, ҳам як ҷербақа буд, самбақа буд, куҷо шидам ӯ? Ӯ рафт, рафт, рафт. Гапта бизан, бародар. Ӯ севхӯрӣ рафтак, севхӯрӣ. Бё гап таза гап зака, севи обдор. Ҷербақа бугу, шайтони наки қа бисёр мегӯяд, қа тенҷа омад, свет нестай. 2 рӯз пеш мурда доштем дар Тоҷикистон, ҷиноза доштем. Шав то саҳара свет набуд, пагаштам свет набуд, бо ина имшав ҳафтум доштем, нун доштем, боз свет нестай, дар айни нонхӯрӣ, дар айни ужин света мекушанд, издеваться. Мекушанд, гирён мекунанд, мекушанд, гирён мекунанд. Барои чӣ ҳафта метен қонун қатъ мумкин нест, аз соли 2007 қабул кардан? Ба чӣ хел фаҳмем? Қонун домагӣ якам як шастай ҳафтод нафара бояд битине, ки ҳам ҷамоат, коркунои ҷамоат агар фарёд кунӣ бутед, мумкин ки се чор дегмония мумкин. Коркунои ҷамоата ё аз 100 сомон бутӣ, ё ки фарёд кунӣ, аз зиёфат шон бутӣ, тамом буд зарур. Мебояд дурӯғ мега, ки ина 100% ҳама. Э бача, модар мурд, 3 рӯз ина ҳафтум ша додам, рафта натунистам. Худо Раҳмонова ҷазир кина, қатъи билетош, қатъи рейсош, қатъи самолётош, ки билет срочный нест, ҳаста следующий день дар рейс, ближайший рейсш як рӯз баъд, натунистам рафта, чикор кунам? Ин имрӯз ҳафтум ша додам, свет нест, дар торикӣ ҳама ҷазир. Як ҳафта пеш гап задам ҳамин акай хати, гуфтам, ки дар болои помощь ҷанг шид, ҳамун гапа бовар накардам. Помощь омад, ина бояд имрӯза дуюмбора шумай. Мардум, занако, одамхӯрия, ҷанг нах барои як қопча орди 25 кило, як баклажка рӯған, чанд кило шакара гарох ҷанге ҳастае, ки одамо якдигарша зада киштесанд. Ина мега, ки серию пури тенҷи ободӣ, помощь аз тарафи шайхҳои араб, як дулам орд овардан, рӯған қатӣ, мардам намехоҳад ку зада ҳамаро шикастесанд. И ҷанга мебинӣ, ҷанҷола мебинӣ, камбағало, камзиёдато, инвалидҳо мондагӣ, фақат коркунои ҷамоат, раисо, раисои маҳалла кашидесанд барои ҳаморо мабда помощь. Фикр ки, бародар, ҳамун рӯз соатш бия, ҳами помощь биёран, баъд ҳаму Озода, Азиза, зани Ятимов, келинаш маша қатор кунӣ, гунҷа 20 килои орд метан, успеть накардӣ, буд мешава ҳам талпа дароиш куниву касое ки мақсад фук дар рӯған тар мехӯрдан, нигоҳ намекардан мардума, чӣ гапай. Ба навор куня, документальный фильм бибинда, бародари азиз. Бо ягон агар келини духтари бақувват дошта бошад, мошин, техника обеспечить мекунӣ, бояд як ҷо ба як ҷо бара, дар дастшо занаки ароба мекаша, аробааш метӣ, дастаи дароз ароба, калисои ҳами 15-и мақсад чира мезаниша, Волгара қоида, короче, ра бикаш, дар болои мешони, короче, кампир. Ӯ вақт Азиза уже пир шудаги, зани Ятимов, мегӯям, иро қати орд бор ки то як ҷой дар Корея бар, документальный фильм, ки шумо мардума чӣ хеле карда буден и Ҷамшед бародар, ба номи Оллоҳ ку, помощина дуюмбора месай, дар давоми 2 моҳ ду бор омад. Ба худо, видеора гирён мекунад, нигоҳ мекунӣ, одамхӯрия, э мардако дур истодагиан, занако ҷанг, ҷанҷол, занозанӣ. Барои чӣ? Барои 25 кило орду, 5 литр роған. Ҳами бародари азиз, ҳукумат то ҳам дараҷаро номарда ку, ҳамн камизотҳои дар Тоҷикистон ку, агар ки иҷозат наметаҳӣ, бисёр метарсада ай мардбачо. Ин ама мақсад аврупоем зиндагӣ мекунам, дигар бародарро медонам. Мардак ки ҳам ҳукумат буд, ки ту натонисти таъмин кардан, нигоҳ карда ку ҳамаи ӯро не. Мо ҳам хе мардбачаҳоем ку, ошкор, вақте ту ошкор не ки забон надорӣ, ту мардӣ надорӣ, Раҳмонов, эълон кун, чақа наша ку. Мо ҳамин мардуме ки дар ҳамин Аврупои шиносое ки мо ҳамиҳо ҷамъ мекунем, каму зиёд, мо як қисми ҳамонро метавонем ки дасти ба даст кунем, кӯмакш кунем, ки дар ҳолате ки ӯ ҳам ошкор бурояд, ки ман ниёз дорам, ки мо ҳамин ҷо ошкор бигем, мардум дидесен, биё дастгирӣ кунем. Мо хоҳем, мо ҳам корро бикунем, дар як шаб биёй ку, ту фарқ надорад, ту писо паданалат бераҳмӣ, дар баробари ҳамун сӯхтану макоб ҳамун камбағал бари либос надора, яхелаш пӯша, ҳамонро бари канҷи зиндонаш мекунӣ. Ӯ ҳам бечора дигар намедонад сара дар ҷо бизанад, тарафи ту муроҷиат куна, мегӯиш ту паданалат хоини, ту мечи мебари, тирмаш мекунӣ, нобудш мекунӣ. Ҷамшед, ина мега, ки 25-30% аҳолӣ камбизоат ая. Чӣ ба ҳамун помощь меам, камбизоатҳоро вообще наметана. Ин одами наздики мо инвалид якум гурӯҳ, ба номи худо ку, 1 кило ордуш надодам, даже раш надодан ҳамуҷо. Фақат раисои маҳалла, раисои ҷамоат, ин ҳами чоплусо, ҳами кулесако ку, 10 қобча, 20 қобча. И макр ҳаму дар вақташ будак, ҳаму помощь ки Созмони Милали Муттаҳидаи ҳуқуқи башар ёрдам мекардан ба шаҳрвандони Тоҷикистон, ба оилаҳои камизоат, ҳаму дар вақташ ман худам шоҳиди ҳодисаем, ки аввал ҳамун касое ки дар мансабанд, дар ҷамоатанд, як танимта одамои мақсад боло қадшинос доранд, аввал ҷои номери як зани ҳаму даъво мекард, меомад, дандонош 32 дандон тилло, думолаш ҳам хе печондагӣ, ҳама очай зика бика, Ҳамин тамед ромад дар байни талпа чиликош ҳарфи п мезад, исус мекард, бо ҳаққи зиёдтиш ҳам мегирифт, даҳанаш гиз мерафт, камбағал ягон чи мемон, мемона, мемон, ку паноҳ ба худо, фармон ай боло ай, тамом. Бародар Раҳматулло хориҷ карди Алмаз? Не, ҳамҷа. Кук надесамш ку. Камераша киштаям қоюмда. Хош. Семишка хуб боша. Хуб, и бародари комил, худо нигаҳбонат боша, бародар азиз, ташаккур, зинда бошӣ. Иншолло дар баромадо дар дига эфирои бародар Алмаз иштирок ку. Алмаз чия па дар стрим ку ягон одами ба хуш ба муомила як тарбиядори Алмаз бумон ку ҳамун ягон кунлес бидор як қатшия гап занам сар парам вайрон ай. Ягон чоплуси ба ақли Раҳмонов сидқан дӯст медошт. Занг зад, ростиш ман хоҳиш мекунам модераторо жалоба дар бораи шумо ай, ман хоҳиш мекунам ки фақат дар бораи мавзӯъ ягон суҳбат кунед ё ки ягон чиз бигӯед. Баъд ҳамин мавзӯъ чӣ буд, акай ки наёдам ромад, илтимос як хотиррасон ку як гап занам. Тамом бародари азиз, ҳамин ягон кас биё иншаалло ки свет нест, фарёдат менем, биё чахчах. Мавзӯи имрӯзаро нафаҳмидим дар бораи чӣ буд, рост кардам. Мавзӯи имрӯза ҳамин буд ки чӣ ба Раҳмонов гӯш намекунад Созмони Милала. Барои чӣ чанд бор шуд мегӯяд ки зиндониёни сиёсиро озод ки Раҳмонов гӯш намекунад? Барои ки як журналисти оппозитсияи Россия гуфт ки Раҳмонов, Путин, Лукашенко ҳар сеш як намуд препарат истифода мебаранд ки майнаҳои саршон яхе кор мекунад, ё ҳар сеш як намуд таблетка мезананд ки сарою пок за осмони ҳафтам дар мебурад, дигар ё хеле фигру хеле гӯш кардан пӯш кардан аку шапидагиам. Ҳар сеш як намуд препарат истифода мебаранд. Таблеткаи Виагра мезананд, дигар ё тамом шуданд. Худо нигаҳбон боша бародар, ташаккури зиёд. Алмаз дигар бародара бисмиллоҳи раҳмони қабулш кун, бародари хушзабону хушҳолу як ягон чоплус меғалта, як суҳбати инсонӣ мекунем, пага як қафои кору бор. Биё худо нигаҳбон боша бародар. Биё Алмазҷон дар сари кале ҷонум беҳтарин бародари бовар ки ҳамин мебинемад гардони ҳамун ки ба ёдам мезана журналисти Украина. Биё дигар бародарро дохил кун. Ду нафаран иҷозат надодиян. Сеюм нафаршо дохил кун. Бародарони азиз, ҳамин ссылка гузоштагия ҳамин зери наворда бидрои суҳбат бикунем. Бародар Ҷамшед ҳаминҷа дар бораи ҳамун 1000 қариб 500 одам моро тамошо дора, ҳамин 460 лайк зиёд нашида суда ҳеч хеле. Ҳамин як нафар бидро роз ҳаминҷа ман заказ мекунам 500-600 мегзара лайкат. Ӯ одамои лайк мемондагӣ, комментария хуб менависагӣ, поделиться мекардагӣ, подписаться мекардагӣ. Ҳозир ҳаминҷа внимание, ту ягон чоплус ништак абдуро ки мо ҳозир ҳамин сарма свежий кунам, ҳамаш ништак мешава. Биё. Тамом, чоплусҳо биёед. Ман ҳам як чӣ мегӯм ки бародарое ки дар минбарин, намедонам ҳар касе ҳаст, Муҳаммад Иқболен, бародар Алмазен, Салмонен, ҳамин ки ман радро овардем, ман як чоплус биёем, бутен ягон чоплуси нормални. Ман мардбача ҳастам, ваъдатон мекунам, подписчиктона, комментар нависотона, лайкмонотона зиёд мекунам. Ман як чоплусиам хеле надёжный, серьёзный биё ки ман онҷа қади шахшах кунам, ман беҳамо зиқ мешавам. Ба худо қасам местам, местам. Биё. Ҳамина мегӯям ки ҳаста ягон чоплусе ки на. Салом алейкум. Яктишам дурӯғ намекунад тарафи Раҳмонов, ҳам зидди Раҳмонов, зидди Раҳмонов ҳам бошад, тарафдорӣ кунам хеле рӯ ки ҳадди ақал як камтар сармона свежий кунем. Ики ҷоштӣ шумо итавои ма кадем. Не ҷебенқулай кияй бифармо. Не ҷобенқул нума бин. Сарше, сарше Алмаз, биё бисмиллоҳи раҳмони раҳим, биё ку. Салом алейкум, бифармо. Ва алейкум ассалом. Ака умедворам хуб бошед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракат. Ку биё бародараҷон бифармо, гӯшт кунем. Хеле Абдухалилҷон. Ташаккур. Саломатиёт хубай? Меша шукр. Илоҳиам лаънат кунам. Ин золиморо дигар айда сиёра дигар ҳол надорем. Дигар чӣ кор кунем? Тамом бародари азиз, ман ҳаминҷа хоҳиш менам ки чӣ ном дора? Ҳамин ягон чоплуса ба қаб кунем, қадшӯя суҳбат кунем. Иншаалло ки шуморо вақт метиҳем, соатҳош қади суҳбат кунем. И чоплусо гузидагиан, уже хчон хит кагиан, сарора тай тоқӣ кагиан. Хош. Мо ҳам дар бале, бародари азиз, беҳтарин, худо нигаҳбон боша. Як вақто ҳами и бародар, хай, хуш омадед, нурида тоҷи сар, саломат бошӣ. Як вақто ҳами ҳукумат пропаганда бурдӣ дар Фейсбук, хоб, террорист, экстремист ё ҷин доранд, касали рӯҳӣ доранд, намон макре ки насозӣ, дар майдоно бировардишона намеки хиёнаткор, ватанфурӯш. Абача чӣ таришид, таришид, киҷо шидем, киҷо шидем, тамом шидем, фаҳмидем ки кор одама беобрӯ мекуна, дар зиндагиш як мусибат меёра. Хоб, фарзандат касал мешава, худат мефаҳмӣ, дар кор шава ку камтарак давом буте. И просто макрай дар муқобили мо Раҳмонов шуморо месоза, ром занат айбарат мегреза, мерава аяҷо мара занг мезана. Ман шоҳид дорам ки занат занг зад, гуфта ки Ҷамшедҷон, шавҳари мара бар зидди шумо маҷбур мекунанд. Тамира медонӣ чӣ гапай? Худо бизанамад, духтарак, худо ина шоҳид, акаш зидди мо гап мезана, хоҳараш қати ма, ӯ хоҳари манай, баромадагӣ мега ки зидди шумо гап мезанад, додари ма маҷбуруш мекунанд. Э бачаи, ҳақиқати хеле нестай ки баромади ҷаяхтар ҷумонир рақосай Сурайё Қосимовария дисусу тов додӣ, ҳуй хӯрдӣ, бирафтӣ. Ин роҳҳоро мо ба хуни дил, ба кадом машаққат, май азоб машаққати бародаронро медонам, ба кадом мушкилӣ инсонҳо месанд, мефаҳмӣ, ба луқмаи нони зану фарзандаш бозӣ мекунад ки ин роҳро пеш бигира. Биё, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бифарм, бародари азиз, тарафдори Пешво. Салому алайкум. Алайкум салом. Э бача, чӣ гап, ҳам шумо тинҷ намегардем? Ҳоли мара гу, бародари азиз, худат мардак ору сидқан тараф дори Раҳмонов якаю ки просто ҳам даъвати мара хост, и хетову шудӣ ки ҳамон гапи мақсад ай ҳамаи дунёи инсонӣ берун нагум ки баъд ҳамон дил тай Раҳмонов ахрин шава ай мо ҳам. Не, ака, та бача ба ақли хе гапҳои лишний наза, чӣ ака гапҳои беҳуда мезанем? Ма ака мардак, ака, чӣ бугум, ака, дунё худаш нотинҷ бача, хе чӣ дар кор, ака, гапҳои мақсад вай мезанӣ? Чизе ҳаст дарам. Дӯст медорӣ ҷаноби олира? Чӣ бугум, не, одами соза, конечно, мақсади қатинҷӣ кад, хай, бо мақсади не, ниё ки гӯш кунем, мардам, неву ба хайҳо одами созай. Не, ҳақиқата, ака, ҳар як минуси одам нақапи, хеле мақсад ҳар як чиза мақсад вай накард. Метуни, бародари азиз, метуни. Ҳоли алмаз кори хуби Раҳмонова бугӯӣ. Не, ҳамаша мега. Ҳоли бе дақа, Алмазҷон, ту мара бугӯ, бародари азиз, ки ҳамин байни ману ту Парвардигор шоҳид, тарафдори ҳам бачакҳои мухолифи зидди Раҳмонове ки тарафдори ҳам ҳукумати имрӯза, байни ману ту Парвардигор шоҳид, дар ҷавоби шумо Парвардигор шоҳид. Бе бисмилло. Не, ма тарафдори ҳақиқатам, ака, ма тарафдори сулҳу тинҷӣ, оромиам. Мара бугӯ ки тарафдори ҳам бачакҳои мубориз ё тарафдори ҳукумати Раҳмонов? Барои мо зидди ҳукумати Раҳмоновем, ӯ зидди моанд. Ҳама айни ҳол қатъи кадом тарафишӣ? Тарафдори тинҷӣ, тарафдори оромӣ. Раҳмонов золимай барои моро, қабул дорем ё надорӣ? Ман ба шахсияти ӯ мардак кор надорам, ман ба золим будан. Чӣ хел золимай, бечора мардак хат тинҷӣ, оромӣ кард, ман намефаҳмам дар ҷое золимӣ. Эй сағра, кадоме аст, короче, ку 100% зидди золимай, Аллоҳ ҳидоятш кунад, ку просто вақти моро гузашт. Шери нар, тайёр шав, рӯзи мия соат. Охе, бачо, ман намефаҳмам реально да, я ман ба камерам чақчақ мекунам, мақсад ки инами бача, инами бача, инами чӣ буд, инами амрат, намедонам номаш, инами бача нам недавно мақсад гап задаги буд ки ман тарафдори ҷаноби олиём, бо иса гашти, бачаи хел наку, одами хел намешавад. Ки хамхам рафтани саёд баҳри чиай? Бародари азиз, инсон, гӯш ки, ман як чиз мегӯм, инсон Дар суханрониш бояд озод бошад. Ман Конечно, любой одам озод аст. Ман барои мардум гуфтам, ки зинда бошад ҷаноби олӣ, не? Ҳамин гапа гуфтам, не? Правильно. Ҳам ё мард бош, ё дар хизмати мард бош, братчика. Ак ман намедонам, акав додари як тараф. Раҳмонов номардай, Раҳмонов дар хизмати ман бошад. Раҳмонов, ман барнома дорам. И акам, и акам бесадақа алмаз. И акам худози ай кадом мақсад минтақаи дунё дар мо дар тамоси, бародар? Май Москва. Май Москва. Чӣ гапай дар Москва? Зиндагии мардум тинҷай? Украина ҷангшон набурдесан, Тоҷикистон пул роӣ кесан, сарҳадо мегзаранд, штрафшон кесан, ки ду паспорт дори, нагрез нара, штрафшон кесан. Фаҳмидӣ? Ҷаноби олӣ гуфта буд, ки дақиқа бош, бародари, аз саросима наша. Ҳол ман саволо дорам дар ин масъала. Гуфт, ки имрӯз ояндаи миллата бар дӯши худам мегирам. Ту дони, худо байни ман худ шоҳида, шаҳрвандӣ ки ҷора дорӣ? Аввал савола ҷавоб деҳ. Саволи яга. Шаҳрванди Россия. Россияра дорӣ. Президент Раҳмонов ё Путин? Ман Раҳмонов. Раҳмонов. А Путин ки ай? Путин ки ай? Аки паспорти ами Россия не, мо аки қадр қимат надорем. Агар паспорти Э, бародари азиз, ман чиз мегӯм, ҳамин дар муқобили ҳақ вақте ки биромадӣ, сидқан шино кардӣ, ки мубориза бурдӣ. Бубин, бародари азиз, мо душман ҳеҷ ка нестем. Ҳоҷи Мирзо ҳам қадар одаем ба обрӯ, ба нуфуз буд, дар комментариёш рӯз менависанд, гардан ранг ранги Майк Тайсон меган, ту чӣ ку мекунӣ, ҳамин корро мекунӣ, мардум дига қадрш надорад. Агар оля дақиқа бош, э бача, не, э бача, ма, э бача, оля дақиқа бош, саросима наша. Я ҷоиса мо иҷа дарс мегирем, мо шумо дарс метиҳем, оянда шумо дар хизмати мо, дар хизмати фарзандои мо, дар хизмати фарзандои миллат бошед. Агар э бачаро бигӯёли, ин роликҳои пешина шабудуро бубин, мардум чӣ хел эътимод кард, ӯ як суханои хубу як гапҳои мақсад инсонӣ нависагӣ. Ҳозир дига эътимод надорад болош. Барои чӣ? Барои дар муқобили ҳақ шино кард. Худ кадом мактаба хондагӣ, чӣ маълумот, тасаввурот дорӣ, бародари азиз? Рӯзноманигор, иттилоотшинос. Худат, бародари азиз, сидқан ҳами э охи маҷбурут кардем, ки ҳамҷа биромадаи, ай пеш худ гардеси? Дар Россия ма ки маҷбур мекунад? Охи, бародари азиз, ман дар Россия будум. Охи, ки маҷбурут мекунад? Мегӯям, ки маҷбурут мекунад. Ку бугӯ, ҳами беста, хонаи ҳалол дорӣ, зан, фарзанд дорӣ? Ҳазор бор шукр. Дорӣ хонаи ҳалолум. Бугӯ, ҳаром буд, ки ман ҳамҷо ай қалби худам, бе ягон фишор, бе ягон маҷбурӣ ҳамҷа биромада ҳукумати Раҳмонов дифоъ кардам. Ма ҳақноми худо қасам мехӯрам, ки хел қасамои беҳуда нате. Бача, як бача ба ақл метавад, чӣ бехел? Дар Россиям, дар муҳоҷиратам, ягон ҷои пӯшида нест. Чӣ бехел савол метем? Ман намефаҳмам, чӣ ҳами қасамои хеле чи ин лишняя да як шахсият як каса мерасад. Охи, гӯш кун, бародари аз ҳар касе ки ай Раҳмонов дифоъ, бародар рӯзноманигор, и ҷои нами ки ман гап зестам, ки бародар, иҷо ҷои хитай. Рӯзноманигор бояд ҳақиқата ранги об бубина, бо ба суханое ки мафҳумаш баландай бура ба мардум бирасона. Хоб, ҳар касе ки ҳамин шаву рӯз ҳамин Раҳмонова бовар мекунаву қабулш дора, хонаи ҳалолаш инем домуло Ҷамшед ба намришиш фатвот мета, ки хонаи ҳалолаш ҳаром ай. Бира ира ай олимои бақувват пурс. Вақте ки ту мегӯӣ, ки ман тарафдори тинҷиву оромиам, ту рӯзноманигор дидаву дониста дидеси, ӯ хоҳари тай, ӯ як бародара занша, як бародари дигара апаша, як бародари хоҳарша, ӯ як бародари дигара пул додагӣ, маҳр додагӣ, интизора ки бия тӯй кунам. Мебуранд, дар пеши ростш мемонанд, делегатсияи Раҳмонов меоя, мегзара. Бибин, бародари азиз, дар ҳамон ҷо фарз кунем, хоҳари май ё хоҳари шумоай, ҳазорта мардак ба ҳамун тане либоси бараҳна тамошо карду гузашт. Ҳамин мард бачаша дар назди виҷдони оля дақиқа бош, бародари азиз, э бача, факт ҳамие ки ҳамин ма дар ин дунё майлаш дӯстат саволот надод, ки ҳамин рӯзи фард, рӯзи қиёмат меравӣ пеши Парвардигор, ҷавобу савол метем дар ин масъала ману ту. Худ ба худ хулоса бироля дақиқа, бародари азиз. Э, бародари азиз, э бача, э мардаки, э дар Роғун рафт, дар бораи қолин худаш ра гаштесай, фарзандаш дар бар, дар бараш духтарако, хоҳарако, як аз беҳтарин бародари маву шуморо ояндае бигем, оила шави, фарзанди солим бояд ба дунё биёра. Киртаи атлас, киртаҳои ҳамаи остин калта, пешвои бар боине хеле қатъ мешава, гила мепартоя. Ҳамин чиза ту дидагӣ нестӣ, байни ману ту Парвардигор шоҳид. Алмаз ҳамиҷаи бес, ҳамиҷа бес шагани мебинӣ, ҳозир комментария мекунӣ ту шеринар. Алмаз ҳамиҷаи? Гап нест, ман мардакам. Алмаз ҳамиҷа ҳасти нест? Оли бе бародари аздохи, ҳар касе ки бедалел гап мезана, ман шахсан ҳама ҷавоб метам, мана Парвардигор саришта куна. Акай додари таваллуд чандай? 88. 82 солаи ман калонли, олам бедор нашудаӣ? Ака, ман нахоҳад дунё бехабар бошам. Ҳамин Раҳмонов мерава минтақаҳо, духтаракҳоро дар пеш мебурад, рақсу шеъру бозӣ мекунанд ё ки намекунанд? Дидаги ҳасти ё нестӣ? Гӯшка ҷуръат, ҳами ранг то что ака мақсад Раҳмонов рафт, то что як духтари ягон кас биромад барои мақсад як саҳнаи ҳамуҷора зебо кардани, маънеи ӯро надорад ки ӯ мақсад ӯро маъқул карда ё ки ба иззати нафси як кас мерасад. Ман нагуфтам ба иззати нафси як кас расид, бес бародари азиз. Ман зебу зинати гӯш кун, ӯ номуси ма, э мардаки хуб, э бача, э бача. Ту як хоҳар дар пеши як мардак дар публика, тоҷикем, мо фарҳанги инсонӣ мусулмонем, мебура рақс мекунад, ту зеби зинат мебинӣ, ту номуси мардбачагита намебинӣ. Ҳамин талабои мактаб, талабои мактаб, мисол синфҳои 10, 11 мешавад ки мисол ягон роҳбарияти ягон ноҳия меяд, роҳбарияти ҳукумат меяд, ягон дарошка мемонанд ё ки гил меёранд ё ягон торт меоранд. Дами ту чӣ бади ҳамин мара ҳамин чиза мебинӣ? Ина ма ҷавоби баъди ма ҳамея ки вақте ки хоҳаракҳои мо дар пеши мардакҳое ки ӯро намешиносиш, малашто Раҳмоновай дар гирдиш бо як чандта пирхари дигаай мебурӯянд, гил мегирану меброянд, шеъру суруд мехонанд, ман ӯро номуси худам медонам, номуси як бародарам медонам ки ӯ бояд биравад таълими инсонӣ бигирад, ду рӯз баъд фарзанди солим ба дунё биёрад, наганаш ки чанд сол баъд ки э оча, э хоҳар, дарҳо байни мардако ту ҷо чӣ кор мекардӣ? Бас ҳамин чизе ки тира 10 сол баъд ё ки мара хоҳари ме, хоҳари тира, хоҳари бародара ҳамин савола метанаш. Ҳамин бас ай барои мора бародари азиз. Дига ус намерем. Фаҳмишад кам қадаре, ман фикр кам ту ба худо бача ба ақл. Ҳамин қаша гӯш ки ман ҳамин қаша номус медонам. Ман айҷа ус бародари азиз дига уч намебинам. Хорошо, беҳтарин бародарат медонам, як рӯзноманигоре ки оқили басо, донону аллакай сирх шудӣ. Ҳамин меоянд хонатон, хонатон меоянд, мегӯянд ки бите як хоҳари зебота барем, ҷаноби олӣ меояд дар пеши ҳамо гул бояд бичоша. Ин фарҳанга як ягон каса намекунад. Чӣ дар кор бача? Чӣ дар ай пеш хушон рафтем, гап за Раҳматулло. Як секунд. Салом алейкум бародар. Ва алейкум ассалом. Худат ховар дорӣ бародар? Шукр, дорем апа хама. Розӣ ки ҳами ховари ту, ховари ту бигузор дар пеши Эмомалӣ не, дар пеши Рустам не, яке ма маяму гурӯҳои амо бошам, дар пеши ма бия рақс кунад. Розӣ? Мақсад ҳамин як ҷумлабандӣ. Не, ту саволи мара ҷавоб бидеҳ. Ту розӣ ҳастӣ? Гап нишон нате, ту ҷавоб бидеҳ. Гӯш кун, гӯш кун. Ина бигузор ки ман гурӯҳи авангар, гӯш кун, беоли, гурӯҳи авангар дар ҳамин Тоҷикистон ҳамо масъуланд. Ҳамин ту розӣ ки ховарат пеши ма да бия гул бипоша рақс кунад? Савол ҳамин та ҷавоб бидеҳ, тамом. Не пеши Рустам да, не пеши Эмомалӣ да, пеш када не. О, Сонак, ҳо не, ҳо не, тамом, ҳо не. Ма эҳтиром ба ҳама шумо, ма хеле пунктуал шуморо мефаҳмонам. Не, пунктуал не, ай оне савола ҷавоб деҳ, ман гап занам охи. Ту ҳамин одам не. О бача, мо қиртиқи Раҳмонов қабсем, ту кӣ? Ҳо не, биё конкрет ҷавоб деҳ. Ҳо не. Ҳамин худат роҳбари ҳукумат бошӣ. Ҳо не. Ҳо не. Ҳо не. Бехай гу гап шаб зана, бугу гу гап зан. Допустим, шуморо ҳамчун роҳбарияти ҳукумат, роҳбари ноҳия таъин мекунанд. Мен мисол ба ноҳияра як директори мактаба супориш метаҳанд ки ҳамин ҷо як кружок шава, мисол як пешвози истиқбол гирифтани раиси ноҳия. Ман ҳамида ягон вай намебинам, чӣ хоҳари ма бошад, чӣ хоҳари ту бошад, чӣ хоҳари наи Ҷамшед ё канаи дигари бача. Ма дар даҳани одаме мекунам, медонӣ чӣ кор мекунам хоҳари мара, барои ки модари зани мара даъват мекунад. Ма гӯш кун, ҳамин ту борем, хеле кӯе бародари азиз. Э Ҷамол, як Ҷамшед, як секунд биёли, бе ҳамин Астағфирулло. Э бародар, ту гӯш кун, ту саволи мара ҷавоб деҳ. Хорошо, ту гуфтӣ ки роҳбари давлат, бигузор ту роҳбари давлат бошӣ. Гӯш кун. Э охи, хайна биё ман тура хеле саволат метам. Бигузор ту худат роҳбари давлат бошиву ҷои Эмомалӣ да бошӣ. Вақте ки ту розӣ ки фарзандои миллат ӯ фарзандои ту мешавад, чӣ хеле ки пешво гуфтаяку ман пешвои тоҷикоем, бигузор ки падари миллат. Ҳами ту вақти падари миллат бошӣ, ту розӣ ки духтарат бияу ҳами тай мисоли гап киртаи чакана ё ки чизае иштобе ки ҳами биё ки гул дар пеши боша, синош бубра, ту розӣ ки синои духтарат бубра дар майдон, розӣ? Не, не, Раҳматулло, ба ҳамон либоси миллиам розӣ ки гӯш ку, бе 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 оли бе не, либоси милли, ба ҳамон либоси миллиам тайёри хоҳар бирава дар пеши я мардбача рақс куна, ба ҳамон либоси милли тайёрӣ бира хоҳар дар пеши ҳукуматиё рақс куна, ба ҳамон либоси милли тайёрӣ қабул дорӣ? Причём иҷа хоҳари ман? Я саволига. Ту савола ёфари хеле товуд метам, гӯш дар бораи ховарат, гӯш, мо дар бораи президент гап намезанем, дар бораи Рустам не. Ту розӣ ҳастӣ ки ховари э бача, мара ол як секунд бес, мара гӯш кун, ту савола ҷавоб теда, бача, ту чӣ мекунӣ? Биё Эмомалӣ Раусу бонем, амаруса. Ту розӣ ки ма кастуну бурук бупӯшам, гластру бупонам, фаҳмидӣ? Бибром ҳами ховари ту хид, ҳами ховари хид, гуфти ховар дорам. Ма ӯра ба нияти бад ози нагуфтестам. Ба худо ягон фикри бадам надорам ба нисбати ховарат. Ҳамчун ӯ ховари ма бошад. Не ки ту розӣ ки ҳам ховарат биброяд дар пеши ман хеле кунад. Ту худат розӣ? Ма бигузор нами кастуну буруки сияра мепӯшам, киртаи саб сафед, гластрик, фаҳмидӣ? Ту мара гӯш кун. Наму дар қавати наму рост бошам. Допустим, ё ки ягон масъул бошам, ё ки ягон директор бошам, ё ки директори мактаб бошам, ё ки авангард бошам, касе бошам. Ҳамин вақте ки ту розӣ ҳастӣ ки ҳам ховарти бия дар пеши ман хеле кунам. Не, ҳеҷ ки чиз дар розӣ нест. Не ки шумо савол дар пеши ман розӣ набуда, дар пеши ӯ розӣ ту. Я дақиқа ҳамиҷа я саволаш битеме, бародари азиз. Ака ман публика да ман ба худо қайд дига хел гап мезадам, ба гапат просто савол кар. Не, би ягон гап ма тра гӯш ке, э бача. Гап зани ман маза та мегрезонам, просто хел савол ат. Майло гап нами мазаи мара. Раҳматулло бош, Раҳматулло бош. Э мардак, эй, эй, дистансиони дар ки ҷо гӯш кун. Я дақиқа бош, так? Вале мо Рустам чӣ камбудӣ дорем? Ӯ як Раҳматулло дақиқа бош. Эмомалӣ пирсак чӣ Раҳматулло дақиқа бош. Бара ман йигит мох ҷигит дистансион дақиқа бош. Бе дақиқа бош. Дистансиони бародар. Э бача, я дақиқа бош. Дистансиони я инсона таҳдид наки. Оли я дақиқа бош. Эй. Гӯш ке бача, як дақиқа, як лаҳза. Э, оли иҷа ҷой гап заним. Не, не, ҷой гап заним. Не, не, иҷа гӯш ки, иҷа ҷой дистансиони айдур таҳдид накун, мо Раҳмоновта динг мондагем. Фаҳмидӣ? Ранги одам гап, сақа ранги одам гап маза. Бира мазаи Раҳмонов бизана ку қадар ховара бироварда. Мезана ки ховари та бия ва ховари фалони бия. Мара э бародар, як секунд. Ма гуфтамуд ки ховарта ҳамчун как ховар. Бо гуфтамуд ки ба нияти бад не. Дар охири савол савол ки мақсад ки Охир баъд савол та дидӣ чӣ гуфтӣ ки ака хоҳари ту дар пеш чӣ ба дар пеши Рустам мерафта, чӣ ба хоҳари ту савол додум охи. Вақт э бародар, и ай гап гап ай он гап. Ту гуфтӣ ки дар пеши ту намебонӣ. Гуфтум барои чӣ дар пеши ман намебониш ки дар пеши Рустам, дар пеши Умар, дар пеши ман. Ман чӣ гуноҳ дорум? Ман чӣ камбудӣ дорум? Ман во чӣ камбудӣ дорум? Ана савол хуб ана ки бародар. Фарқ байни ҳам Раҳматулло ва Рустам Эмомалӣ чӣ мебинӣ бародар азиз? Эй, эй, ай даст чӣ немия? Ман ҳами теорияам хела ку ба худо ҳами. Қасам як тайта агар ҳами ай нами як умр беватан мегарден, ай ҳисоби нами ақидаи фасодтон, дили нияти ғайбтон ягон вақт ягон вақт. Эй, Рустам, ами бародар чӣ ками дорад? Инами сагои шумо ба такияи девол меҷака, говотон ба чигасра мегарда ку фақат кунтон нами ма хоҳари ту, хоҳари мав, хоҳари кира қапидам. Як секунд, Ҷамшедҷон, як секунд. Ами гапҳои мо туда маъқул нест? Ами гапҳои мезанем маъқул нест? Гапотона шумо ранги синфи як гап мезанед. Хорошо, хайна бигузор мо синфи як. Ту чикор мекунӣ синфи ду дар қати мо? Синфи ду чикор мекунӣ қати мо? Ман просто хонстам як ақидаи шуморо бифаҳмем. Шумо ранги кӯдак гап мезанед, мардаки гап намезанад. Вақте ки вақте гӯш кун, вақте басавод бошӣ, вақте ки ягон майда агар шуурнокӣ дошта бошӣ, гуфти ку синфи як гуфтимон, бояд қати синфи як нашин. Ту девона қати мо мешинӣ? Ба худо, ай синфи якдам бадтар гап мезанед шумо. Аба, чо одами басавод, одами илмдор ҳами хел ҷумлабандӣ. Хай, ту илм доштаӣ, ту чӣ кор мекунӣ қати беилмо гап мезанӣ? Ту да чӣ дар кора беилмо? Просто мехостам як ақидаи шуморо фаҳмам. Ман тура маҷбур кардам, ту дурӯғ. Дидӣ бесаводо чӣ хеле мекунад? Ту басаводӣ ку, дидӣ бесаводо чӣ хеле гап мезанад қати? Не, охи як гапи ҳаст, ки хе ба иззати нафси як кас мерасӣ, ту мардакам хе гап мезанад. Бес, бес, бес. Ами гӯш ку, ҳукумати Раҳмонов 30 сол шид дар қудрат, ба нафси модаро, ба ховаро расид. Ура чишмои ту курай? Хоҳари тура, ховари як мариё ки дигами Тоҷикистона бисёрша таҷовуз кардеса аму. Ма даи гапи ту мада просто қарам кард, ки чӣ ба хоҳари ту давҷа. Ба худо қасам. Ман тура ҳамчун савол додам, е бародар. Мекунам, ту пеши ман мебудӣ, ман медонистам қайти чӣ хел гап занам, хел дар наздик. Майлаш, ман қабул. Ту зур, ту гарени, ту валлоҳ қасам гарени. Мехӯрам, ман калата мегирам тори ба қара. Майли, шумо ҳукуматон кала гира. Ман тоҷикам, ман ба тоҷик буданам фахр мекунам, на ба мақсади ай ман. Фахр дорӣ, ба худо, мужики, мужики, ту қатима бояд гап занӣ. Ова, мардак. Номери телефонта ҳамин ҷо метавони аз ошкор гуфта, кадом ҳамун шаҳри Россия ку ҳамҷо номери телефонта ошкор гап зан. Ин ҳамин номро ман Биё, баланд баланд бугу номерта. Ин ҳамин номро, не, номро ман ин ҳамин лично сообщение мепартом. Ин ҳамин Ҳозир гап за, бародарҷон, номери телефонта. Не, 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 бон ҳамунҷа партия. Ин ҳамин смс да, валлоҳ қасам, мепартом. Ин ҳамин ту уқа биқа бошӣ, биё ина мирно қайта ҳал кунем. Ин ҳамин ту уқа ту хеле Мирна не, охи кала мегирам, гуфте ку бинем. Хеле ки мақсад кадом сфери да мефорад, ма қайта да ту да куҷое бошӣ, биё ина ту мардак бошӣ, дар ҳами дилхоҳ минтақаи нами Россия бошӣ, бало қасам мехӯрам, ман ту биё қайта любой ҷо мехӯрам, ами любой дилхоҳ. Як гапат бугумад, як гапат бугумад. Ахдо именно бод гӯш кол бе, як секунд. Ба иззати нафс нарас. Территория Федерация Россия ку, ба худо, хеле твориё шаку, чандин шаку, хеле ку чандин. Э, куҷо рафт? Бидурориш дар кор буд. Алмаз, даъватш ки биё, нури да тоҷи сар, биё, хуш омадӣ. Ба худо, э бача, мо хеле ёд ки мекоемшон, як нафар ғал нами қарӯзи мо да мо, ба худо, сагра берӯзӣ будаем. Ма ба худо, ба ховар, э, ма ба худо, ба ховари таҳқир накардам ба номи Алло. Ягон и дигар хел фаҳмид. Раҳматулло, ин масъалао да ҳамин мардум оз ман вақта деса, бародари азиз, фаҳмидеса. Қабултон мекунам ҳаматан аялав. Хош. Раҳматулло, масъалаи лайк, комментария, бародари азиз, таблиғот барга гирмид ки чо кунам, мардум намеолад. Биё, бисмилло кун. 300 нафар моро тамошо дорад, мутаассифона. Бародари азиз, бумоне ҳамун лайкотона. Бес як минут алмаз, охи ҳами Раҳматулло, биё, Раҳматулло, бо чанд одам мумкин ба хотири бародарӣ ту бо дори бахтат инсоне ки бо ҳами хиши дили ҳами ку таблиғоти лайк, комментар, бародари азиз, як бисмилло ки мардум гӯш кунад. Биё. Э, бародарое ки дар ҳамин ҷа тамошобинен, ҳамин як лайки ки онаша оварам гуфтаи ҳамун чиё ки як лайк чия ки шумо ҳам як лайка боло медонед, ӯ лайк як бедоршавии ҳамин бародаро, бедоршавии ҳамин чие ки бибинен ки ҳамин Раҳмонов чӣ кор кардеса. Ин ҳами ҳами шумо ҳами ки битарсен, агар дигар дальше омад ку, бародар. Хоб, салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Умедворам, хуб бошӣ, бародари азиз, нурида тоҷи сар. Биё боло, бирорш Алмазҷон, суратча калон ки бародара, меҳмон ҳам вақт боло мегзара. Биё, бисмилло, биё. Меҳмон биромад ку, меҳмон бирмад. Мо мехостем, мутаассифона. Ишқилib қабул мекунем мардума. Баъд ҳамин меҳмона гуфтанем ки Алмаз даму чит агар навист, аму Салом алейкум. Меҳмона баъд ма як зиёрат. Бародар Абдухалил, бародар Абдухалил, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародар мавзӯътон чиай? Гӯш кардесам, гапи беҳуда бисёр аю ки мавзӯъ ҳамин барнома кардесай, хуба. Шит, фаҳмидам, фаҳмидам. Ки Абдухалил, ман тра Алмаз намегум, номи модару падару мондагӣ қатъи гап мезанам, бе ягон гапи дағал. Унам нисбати Ҷамшедам гап намезанам, ҳарчанд ки ӯ бениҳоят гапҳои безеб мега, науду бародари дигаам. Не ки агар як гапат мегум, Алмаз плюс 500 кардагӣ чи барномата дидам, ҳама 500 суми ҳар як фарзанди ҳар як тоҷикистониро мети, агар ба шарте ки президент шавӣ. Кадом ҳисоб, ай кадом ҳисоб? Ман тура бипурсам, ай кадом ҳисоб метӣ? Бюджети давлат баъди ҷанг нол да буд, нав хестеса, та ай кадом ҳисоб метӣ? Ма шахсан ма як бухгалтер, ревизору, ма хеле Алмаз, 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 бес, Алмаз, бес ки. Ҷамшед, бес, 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 бародар, бародар, ту бес, хаб ки, ту хаб ки, оли бес, ман қати ту гап мезанам, ту хаб ки, ту бес, ман қати саволи ту, ман туда дига савол метиҳам, ман туда дига савол метиҳам. Ман ин мардака пурсам ку, ин мардак президент мешава, ман намегум ку, оли ман нагуфтесам Ҷамшед модар тапартов ки мурдаш дар нарафти, Ҷамшеда нагуфтам ку, ман ира гуфтесам 500 сум ай кадом ҳисоб метӣ? Ай ҷебаки худут метӣ, ай бюджети давлат, ай кадом пул куҷода ана о А гуфт ку, ма уже ма табиби тумаем, оз иҷа биё, бес. Майла, бес, Абдухалил, бес, ҳами табиби ма дабте. Не, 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 мон ҳами баша, ҳами баша, майла, Абдухалил хар, не, Абдухалил, не, ҳам бача мада саволи мада ҷавоб ти, ай кадом ҳисобай? Биё, бародар, худат ҷавоб ти. Бухгалтер ози сарша ку дар ҳами об тар мекунад. Алмаз ҷавоб шуд, ин ҳами хело одаморо. Сараш об да тарай, беташвиш, сараш дар об тарай, метум даста меқапӣ, биё. Ина ҳукумат, ҳукумат маҷбуран ё маҷбуриян бачаҳо, анера мақомот маҷбур мекунад. Биё, гап за, биё. Ман шумо диде ки хона дар ман хеле, ман ягон миллионер нестам, ман як муҳоҷирам, ай байни ҳамин мардум биромадагим, барнома дорам. Агар мегум мардум дар ман овоз битиҳад, ман 500 сомон то синни 18 солагиро метиҳам. Шумо савол карда ки ай гиҷо метиҳӣ ҳамин сума? Албат ки ман ай кисаи худам наметиҳам, ин ай буҷаи давлат мешава. И чиз ай буҷаи давлате ки ина имрӯза ай ку, айн ҳамин буҷаи давлати имрӯза ман ҳамин 500 сомониам метиҳам. Раҳмонов дора самолёт мехара, намедонам, хонаҳои зур дора, ман ягон чӣ намехарам ба хидма, як опела мегирам, як шофёр қатим, тамом. И хеле гап нест, як қасри миллат рост ки ман як хона мегирам, хона, хонаи давлатиро мегирам, бигем ки офисш мекунам, тамом. И хелаки несте ки қасри миллат боша, бояд мана 10 мошин телехранителон қати баранд, ман намедонам, авқоти махсус бояд ман бихӯрам. И хеле гап несте. Ман мехоҳам ки ҳамин низома бишканам. Даъвои ман ҳамин ки ин ҳамин чизо набошанд. Ман мехоҳам ки гаи айбайн бирава, на қапан мардума дар қадри рафт сумошова нагирам. Ман буҷаи давлат метиҳам, ай кисаи худам не. Шумо якум овоз битиҳ, ман якум сари қудрат биём, баъд ин чиза талаб кунед, хоҳиш мекунам. Шумо 32 сол шид, як бор Айраҳмонов талаб карда ки лоақал маоштона баланд куна, шуморо пул натиҳа, гудакпули оли Раҳмонов даховуш мебина ки мардума битиҳа ё ки не. Рӯз меоед, намедонам ай чун киҷо гап мезанӣ. Садо тавур ки бифармо, Сайдалӣ. Фақат бедаштон, бетаъхир, я мардаи калонсол ай бизора намедонад. Дар площадка брорушкӯи бухгалтери ака, ба фикрам гӯш намонда, биё, ҳозир иншоалло гретит мекунем. Не, худоро шукр, сер меҳнат мекунем, худмон дар давлатмона пеш бурдесем, худа дори, гадо нестам, бародар, хонаву дар ҳамаи чиро дорам. Ҷамшед, ту модар партофтаи мурдаша, ту нахан, ту бибро. Охи кору чия, чӣ кора? Қатима савол ту, ман хоҷагӣ деҳқонӣ дорам, хоҷагӣ деҳқонӣ дорам, чӣ мегӣ ман? Номи чи амира? Сайдалӣ, номерои телефонма бугум, номерои телефонма открыто бугум. Ва алейкум ассалом, бародар, раҳмат барои салом додагӣ. Як камтар ором гап зан, мо ба фикри ма ки мо қайди худ не. Шумо дурӯғи бисёр мегӯед, вало қасам, дурӯғ мегӯед, сахт мерасад. Ина гӯш ки, як дурӯғи мо мо, як дурӯғи мегӯем, ту бугӯ ошкор, чӣ дурӯғ? Не, ту дурӯғ, ту гапа, ту пешравии давлата надидеси, бародару. Ту ҳамун камбудӣ кофтеси. Ту мора бугӯ, пешравии давлат ҳамура бугӯ, бугӯ, биё. Баъди ҷанг, баъди ҷанг чанд фоизи мардум, пасттарин одам будем, қашоқ чанд фоиз буд? Мардак бухгалтер, чанд фоиз? Бухгалтера намедона ки чанд фоиз кадом соя гап. Гӯш ки, акай бухгалтер, акай Сайдалӣ. Бе, ма тира савол додестам. Чанд фоиз? Ту мара фоиз чанд фоиз буд? 95% қашоқ шид баъди дуздию ғорикардагӣ. Бес, гӯш ка, бе, ма тира бугум, баъд ҷавоб те. Бе, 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 гӯш ка. Бе, ма аввал бугум, баъд савол те. Бе, ма бифаҳмонам гап, ма баъд савола ҷавоб те. Бе, не, ака, чӣ дод мезанӣ? Гӯш ка, беоли, баъд ай ҷанг чанд сум дар буҷаи давлат монда буд? Ҳамчун шумо бухгалтер, шумо медонистед. 0 0 0 0 0 0 0 0 0 0. То чанд сол дуздида бурда буданд то дар сари курсия? Худоро шукр, 30 сол. 30 сол, ана бугу, дар 30 сол ягон буҷаи давлат ҷамъ шудаги аста? Бале, ана ки бес, бе, бугум, ки савол додӣ, хаб кунӣ, савол додӣ, хаб мекунӣ, савол додӣ, хаб мекунӣ, ҷавоб тиям. Бугу. Ана гӯш кун, дар давоми 30 сол гишна мондага, биё, биё, дядя. Ма гишна, эй, худоро шукр, гишна монам, ай ту наметалбам, Ҷамшед, ту модарта худоёша намекунӣ, ту модарта парча, ту хаб ки, Ҷамшед. Ман бародара оно ана наки нигаҳ ки чхел буд ки ҷон, номат чай хита, ман хита савол додим адаку. Номи ман Рустам, Рустам, Рустам. Раҳматлоҷон, Раҳматлоҷон, не, Раҳматлоҷон, бародар, гӯш ки, ай нол бидем, на хушуна мусаллаҳ доштем, на ягон чи, ҳамаро дуздида бурда буданд. Ами Кабири, не, вай, мулло Абдуллои Нурӣ, ма хидам ҳамҷа, ман мешиносам ҳамаи ёра, медонам, ман Қурғонтепаям, ман Калилободини мардаки Ҷамшеда падарша медонам. Ана ки гӯш киде, бачо. Худат ҳам наҳзатӣ қатъиан во будӣ? Наҳзатӣ? Мардак гори хая, ака. Не, не, гӯш ки, ислом да ҳизб нестай, ислом да дили шарта. Не, ба худо, ман наҳзатӣ набудам, не, ман наҳзатӣ набудам. И фронти халқӣ буд, наҳзатӣ набуд, фронти халқӣ. Бе, ман саволи ҳам бачада ҷавоб тиём охи. Гуфтӣ ки Кабирӣ дуздида, Кабирӣ кадом сол омад? Ман хай фронти халқӣ, допустим, ҳо, ман ҷанг накардам. Фронти халқӣ. Кабирӣ кадом сол омад дар парлумон, дар парлумон кор? Кабирӣ, бес иҷа, бес, бес. Кабирӣ маҳалли маҳалли Ве, то парлумона чӣ кор? Алмаз, Алмаз. Бес, то парлумона чӣ кор мекард Кабирӣ? Ҳами гап занам, мо қадиш гап занем, як секунд бе очират кадам. Ки Кабирӣ дуздид, ман мехоҳам ки бифаҳмам ки Кабирӣ чия дуздида. Рост мега, албатта. Хоб, хоб, майли, хоб. Кабирӣ дуздид, бес, ку чира? Ман саволи ӯ мардака мегум, ҷавоб тиём, шумо мара дига савол метед. Ӯ мардак мара савол дод, Раҳматулло. Кабирӣ дузд буд. Дузд, хай. Давлат монд, грех бир рафт, худоро шукр. Хоб. Ана ки саволи ини мардак, саволи ҳама акаи Раҳматуллом да ҷавоб метиҳем ки э Раҳматулло, ҳамаи чи ғорат буд, ҷанг буд, сӯхтагӣ буд хонаҳои мардуму ай ҳар ду тараф, ай як тараф не. Баъд нол да будем, маош 30 сомон, 15 сомон, 30 сомон шид, фаҳмиди? Вай пули харака мегум, да, мисол средний ба сомон гардондистам, хестай ҳоли то якним ду се ҳазор сомон хестай. Дия, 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 илтимос, бародари азиз, илтимос, ҳами гармии передача ку лайка биҷиқи, ҳами кор боро чот ки десам пацански. Майли, хайр, Раҳматло, ина ба тира гуфтам, биё, биё, Ҷамшед, биё. Ҷамшед. Не, не, оли мара ҷавоби ман оли гӯш кун. Лайка мардум, лайка моне, лайка моне, лайка, э бача, лайка. Биё, биё, лайка моне, бач, ами Раҳматло ки да Ҷамшед да лайк моне, биё, биё, Ҷамшед, ҷавоб бугу. Не, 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 Ҷамшед, та ман қати гап мезанам. Оли бе, ака, қати ма гап мезани, гӯш кун. Ҳами Майли, майли, хоб, майли. Савола ҷавоб додӣ, савола ҷавоб додӣ. Ман ҳамон гуфтам, ки ҳамон 30 сомон то 1,5 ҳазора хеста, ина ҳозир маош 2000 сомонам ҳаста. Не, мо дар бораи маош гап назадем. Бюджет никода, бюджет да ман мегӯям. Вақте ки буҷаи давлат чид, гуфтӣ 0,0 фисад, правильно? Ҳозир чанд шида? Буҷаи давлат чанд шида? Ана, ҳо, ҳо, ҳо. Оли буҷаш хеле шида, 50% гузашта. 50% чанд камара фаҳмон, охи, ака, ту бухгалтери шумо камтар бо биомӯзем, ки бухгалтерия хеле буда. Буҷети давлат пеш нарав, маоша намебардорам. Ман чанд шидаи уда ман намедорам. Ҳамин маоша ки баромад кард, ки бар чара шарт нест буҷета бидорои буковӣ. Тай, майла, иша надонисти. Бе, як саволи дигар. Бе, ака, ака, гӯш. Ба номи Аллоҳ, он худои ҳастам кардаку. Ака, ака. Ман маҷбур нестам. Ман на ай ту метарсам, на ягон, ман ай худо метарсам. Бовар кунда, ман наметарсам. Бифорад открыто, номери телефон ма метиҳам. Ман бидам ай аввал ана ин мардуме ки Абдухалил ҳамшаҳриҳои худат дар ҳамин давраи шӯравӣ қатӣ мо кор мекарданд дар заводу ҳам. Як бор гӯш ка, акай Сайдалӣ, саросима наша. Гуфтӣ, ки ман наметарсам. Мардаки ҳамҷо як кнопка меҷиқиша, камера ҳамҷо, камера тавои куя суҳбат ка. Бале, чеҳраи муборак табинем, ака. Гап зан, тамом, мо гапат надорем. Топгаи Раҳмонов аблес. Акай Сайдалӣ, як беоле, бе, ман савола ҷавобтум, баъд майлиш бирава. Акай Сайдалӣ. Микрофон та ҳуй ку, гап зан. Акай Сайдалӣ, икҷо шид, акай Сайдалӣ. Ай боло ҷиқидесан, бовар ку. Лаба, лаба, гап зан, часпидесан хеле. Биё, биё. Охи, ҳами гӯш ки, ки Акай Сайдалӣ. Ҳо, ҳо. Ози майлиш. Майли, ва гӯш кардесим. Саволи дига: маоша чанд қадара, чанд қа маош мегирӣ? Маоша чанд қадара, ака? Не, ман Раҳмонова ҳурмат мекунам, айнол бардошта. Майлиш, молодец. Иам як айрӯи мужикие, ки як каса мебарад. Ту мара бигӯ, чанд қа маош мегирӣ? Маоша чанд қадара, маоша? Э, Алмаз, ҳамин як савола метанад ку дар баи майдон, ки вақте ки бір рафт несту қадкия мезанам атло, вақте мегӯянд, ки миёй ба ҳукумат, айгиҷо мегирӣ 500 симети, бародари азиз, ҳамура ҳамин савола мадама интерес: айгиҷо мегирӣ ҳам 500 симера мети, вақте ки бюджет нолай? Чӣ мега бюджет нолай? Вақте бюджет нолай, Раҳмонов дар 92 миллион самолёт мехарад, шумо маззатон нест? Ҳозир гӯш ки, мегира, мегреза, мерава, тамом, нест ҳамун паданалат. Ҳуй хуб, ту чӣ кор мекунӣ? Ман нигаҳ ки, ман ҳозир агар Раҳмонов бимира, Раҳмонов бигреза, ман дар Тоҷикистон намерам, даъвои ҳамин ҳизба намекунам. Ман даъво дорам, ки Раҳмонова зинда биқапем, баъд ман ҳамин корро мекунам. Хулоса, ҳамин нестай пул дар бюджет. Ҳо, Раҳмонов гирифт, рафт, ҳамон ҳолат айгиҷо меои, дар халқ метӣ? Ҷавоб дода наметавонӣ ку, Алмаз. Раҳматулло бошад дар бародари азиз. Ин бародари мана, майра бугумуш, Алмазҷон, Алмазҷон. Саволи айгиҷо меёвӣ, метӣ, бес бифаҳмунумад охи. Хоб. Ман мегӯм, ки агар Раҳмонов бигреза ё ки Раҳмонов бимира, ман ин ҳизба таъсис наметиҳам дар Тоҷикистон. Ман ҳозир даъво дорам, ки мардум биё Раҳмонова биқапем, пулора надизда. Ем, ҳамин саволи Алмаза ҷавоб битам, як минут ки. Алмаз, гӯш кун. Э, Алмаз, Алмаз, агар Биё, биё, ки мардак пул ҳам метавох, бояд ҳам гап зана. Биё, гап зан. Ҳайрон мешавам да, ба худо. Ҳеҷ шумо бигӯед, ки қатъи мане медонед, ки ман чӣ хел зиндагӣ дорам. Мисол, ман якҷои пул меём, метиҳам мардума? Конечно, ин савол саволи зура. Ман мегӯям, ки кае ки мардум ба гуфти ман бикунам, инқилоб бикунем, Раҳмонова биқапем, ман Дар оинномаам гуфтагием, ки ман ай 4 сол зиёд намешавам раис ҷумҳур. Ҳамин ҳизби ман, агар ман дига одама фарқ надорам, 4 сол места. Агар хуб кор кард, бигем, ки пенсия мегирад. Хуб кор накард, дар ҳамон ваъдаҳои додагиш вафо накард, мерава, кирпичный мебаранд, зиндонуш менанд. Инам хелакия. Ман пул кисаи худам наметиҳам, конечно, пул буҷаи давлат ман мегирам, метиҳам. Мегӯянд, ки буҷа неста. Чӣ буҷа неста? Буҷа набоша, ино самолёт мехаранд, намедонам, лишени дига давлатҳо мепаранд. Нигоҳ кун мара, бародари азиз, ҷавоб додӣ, гӯш кун. Одил дар кор дамо, ки ҳамина распределять бикунад, тамом. Алмазҷон, Алмазҷон, Алмаз, Алмаз, саволи ҳамира ҷавобаш барои худат бигӣ, бародари азиз. Оддӣ, ҳеҷ чи нестай. Мераи Тоҷикистон мо миллион канданиҳои зеризаминӣ дорем, ки агар 80-та алмазо дақа бош. Алмаз, охи, бародари азиз, фарз кардем, мардум нем, алмаз рафт Тоҷикистон. Хоб, путатит мекунад, алмаз мебаранд, мебаранд, ис меёранд. Ман медонам, махинесе золимора. Оном канданиҳои зеризаминӣ, ки дар ватани ман, агар ҳазорта Раҳмонов, ҳазорта алмаз биябарова, ӯ буд намешаволи. Уна ҳаму басае, ки меканамуш, фармонуш метам, ба хориҷа мебурорумуш, пулуш мекунам, меёрам, шиками мардума дар ҳолати аввала сер мекунам, маблағш метам. Ман ай нол гуфтесам, нол, дига ҳеч нест. Мо миллионта чизое дорем, ки ӯво қимат месанда як кишварҳои дига. Мо равонаш мекунем, аюс мегирем обмен товар, техника аюс мегирем, либос аюс мегирем, маблағ аюс мегирем, як хурданӣ меорем, зиндагии мардумона месозем. Замини мо, кишвари мо бояй. Имрӯз мутаассифона золимо мегиранд, дар як кишварҳо мефурӯшанд, ҳам хел хом, маблаға дар кисаи хичон мезананд. Ҳар рӯзу соате ки Ҷамшед, ту ҳамин фикрҳои хом та парто. Чӣ мекунӣ? Як гапо гуфтӣ, ту як хел гапо гуфтӣ, ки афсона. Биё, мардак, ори, навбати ман ранг мардак суҳбат, ака, меша. Ҷамшед, ҳо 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 ҳо. Бес, ака Алмаз, як дақиқа бош. Чеҳра ман нишон дода наметонумад. Не, ба номи Худо наметарсам. Биё, гӯш ки, ки Абдухалил, биё, бинавис номерои телефон. Не, номерои телефон та чанда? Ма да ҳами бинавис смс да. Алмаз. Э, киҷон? А, шид, майли, гӯш ки, бес, оли, Ҷамшед, як секунд бес. Майли, Ҷамшед, як секунд бес, ма саволи. Майли, як секунд бес, Ҷамшедҷон, ма акаи Абдухалил бигум. Абдухалилҷон, ма ба номи Аллоҳ наметарсам, ма ай ҳами Худо метарсам, на ай худат метарсам, на ай роҳбарияти давлат. Барои чи ки ма гуноҳ намекунам, ки ма битарсам. Бовар кунида, ба номи Худо. Ҳай, ман гуноҳ кардам. Ту гунаҳ, ҳо ҳо, гунаҳгор назди модарат даи ту, назди Аллоҳ дау, назди модар. Ма дар ҳамин чи тамошо кардам, модарат ду қазорат кард, ту хандидӣ. Ту модарта ки ҳичи донистӣ, фас фардо на модари моро, на хоҳари моро, на апаи моро. Ту чи, ту президент ку намешай, ҳамин ауҷа омада наметонӣ. Не ки Худо аҳ накунад твори бемеҳра. Бовар кун, ту миллат, ин гапи дурӯғай. Ин забон як чизе ҳастае, ки ширинай, мегиву дар амал намекунӣ. Ту хонаву дари тура ма дидам. Биё, тамом, биё, ма Ҷамшед хита гӯш мекунам. Ҷамшед хита гӯш мекунам. Гӯш ка, дядя, як дақиқа. Бо чанд солаӣ? 50 гузаштам. 50 гузаштаӣ. Ман барои чӣ мегӯм? Ман ҳамаи системаро, ҳамаро гузаштагиам, ҷанг кардагӣ нестам, бароми Худо. Ака, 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 анам калонсолӣ тай, қини зиндагӣ тай, ҳаёт. Не, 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 қиним нест, Худоро шукр, ай ҳамаи чи серм пирм, хоҷагӣ дорам. Бародари азиз, бародари азиз, ҳамин ягон чи кам нестам. Намефурам, биёем ҷазир кунем. Як дақиқа бош, бародарҷони азиз. Ҳамин инсон дар зиндагиш, инсон дар зиндагиш бекамбудиву бехатоӣ мешавад ки намешавад? Э, дорам, камбудӣ дорам, хатогӣ дорам, ҳамаша дорам, не ки шукрона. Ҳоле беба, дар умум ягон инсон хитам дорӣ, ман дорам. Бале, бале, ягон инсон бекамбудиву бехатоӣ намешавад. Ҳамин хел, бародари азиз? Не, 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 ҳо ҳо, намешавад, намешавад. Ана ширақпирақ нака. Агар шурӯъ бишавад, мо қатъи худат ба ҳамун ақлу фаҳмиши худат суҳбат мекунем. Ҳозир ҳамчун бародар саволи маро ҷавоб де, ки нуқтаи дидгоҳи ақлии худта сета камбудиву хатои минусаи Раҳмонова гап за. Биё, сеташа. Шид, мегумад сета минусаша, сета минусаша бугум. Ина ки гуфт як минусаш ки 20% аҳолимон ҳолиам камбизоатай. Барои чӣ ки ҳоли постепенно мешава, и якташай. Хоб, дуюм камбудиш ҳамяе ки намерава ҳамо иқболи шайтону ҳаморо одам намемона бигира биёра иса. Биёра бифаҳмонашона ки бародар ина ободира дидӣ, буху ҳамиҷа бигарду зинакта биги давлата обрӯи тоҷика пас назан. На маҳкам накуна. Биёра бигай бародар. Дуюм камбудишае ки ҳаморо файрод куна, амнистия ина ҷура бира ҳо ҳамун совхози Туркманистон дай кӯчаи баҳори шаҳр дай бира ҳамун хоната соҳибӣ ки зинакта биги давлата пас назан. 1219 сол дар ёдтон бошад, муғоло ғалаба кардан айрӯи нотифоқимон. Бачаҳо, таъриха бихонед, айрӯи нотифоқимон туркҳо моро фурӯхтан, муғоло задан, ҳамаро нобуд кардан. Ҳамо айнан шидестай. Хоб, ина сеюмша ака мековум надорум. Бия аз саволи дигарам теҷамшед. Бовар ки надорум. Ҳами савол ман дар камбудии Раҳмонов мехостам ҷавобша бемухолиф бигирам. Дар шахсияти худаш ягон минуса намебинӣ куклай бар бира? Дар шахсияти худаш агар ман дар ҷои Раҳмонов хуб пешбарӣ кардай, шумо мегӯед самолёт бюджети давлат харидай, бас кард, бо мемонад дар давлат. Шумо ҳайрони шумо мешавам. Шумо камбуди Раҳмонова накове, бачаҳо. Шумо як хеле кунед, ана бисёр камбудиҳое мегӯед, бисёр камбудӣ мегӯед, буд мешава ку вай и танқид карданам и як меваи коммунизм мегуфтанд даври союзда, ростай. А як ҷиҳат ман як хел танқидҳои шуморо дастгирӣ мекунам ки давлат чӣ мекунам мебина. Бе кадом танқиди моро қабул дорӣ, ака? Ҳамун танқиде ки мегӣ ки мисол камбизоатай мардум, камбағалай ку, ана иша ман дастгирӣ не ки нисбати президент гап мезанед шумо, инро ман дастгирӣ намекунам, барои ки президент дар онҷо вазири кор бес и ба ақл одамаю ҳозира оста оста ҳоз меорем ҷо дар кори ҳами сарқонуни. Ман ҷон даҳем, ман намеравам. Майлиш, майлиш. Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон айда мо да бобу сад мода иборат ай. Ҳамин тибқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонов бояд чанд бор роҳбари кишвар таъин мешид? Э бача, ду бор буд, ду бор буд, бо интихоб кардемаш. Ака, ду бор буд. Гӯш кун, ҳақ ҳуқуқ надора на ма, акаҷон, бубин, да ака, на мо, на шумо қонуна бишканем ҳақ надорем. Барои чӣ? Агар не раст ки мардум не худ рафти, ака, таъинаш кардӣ бухгалтер, барои чӣ агар не сарқонуна иваз накардан? Қонун дорем. Сарқонуна иваз кардем ку, мо интихобаш кардем, ҳафт бо як бо чанд маротиба ҳафтсолаш кардем. Бо ина я чизи дига, ина даф намемона кандидатураша. Мо интихоб кардем, ман рафта овоз додагим шахсан Раҳмонов да. Бовар мекунӣ? Майли, майли, ана ин савол да ҷавоб, майлиш. И бечора мувофиқ кадом ҳами ё ки сарқонун меяд ки шахс бечора ҳамо шумое. Майли, бародар, ҳамин ё ки фарзандаш ё ки Рустам, духтар Рустам Эмомалӣ, ҳо, э бомон Ҷамшида шиди. Абдухалил. Э, ана туғри шид. Мегум, мегум, бача, бача ҷигарбандаш Рустамҷон, ҷигарбандаш Озода, ҳамёра қонунгузории давлат, раиси ҷумҳур бо дар ҳукумат аъзои ҳукумата манъ карда ки фарзандта, хештаборта биёрӣ, дар барит вазифааш битӣ. Ира қонун манъ кардагиай. Дар куҷо манъ кардагиай? Куҷода манъ кардагиай? Э, бес, Ҷамшед, мара гӯш кар. Бес, ха, ина намондем. Сарвазир, бес, ана ки ачид мегум, бечора хити гӯш кар, дар гӯш кар, ман тра мегум. Сарвазир Абдумалик Абдуллоҷонов мондем, ай Канада оформить кард, ай Қазоқистон харид, гандума овард, пула дуздид. Ман бошам мегирам, я наздик ман мемонам, тигноҳ кард, мегум: эй падаранат, и хел накар. Метонам гап зада. Абдумалик пула гирифт, грех рафт. Ту як гапо меги, чӣ кор дорӣ? Ҳой, не, марда ки Абдухалилам президент шава, агар акаш ай тюрьма мебарора, мебара, министр внутренних дел мемона. Ту чо кардесаи? Бухгалтерш ту мешай, қабул дорӣ ҳам Абдухалила? Бале, ма бухгалтерш намешам, ман пенсия мебарам. Ман ку ту президент намешай, ман худам ҳам коре дорам ки зиндагим барава. Ман боварӣ надорам. Камера табор гирун ки ман бинам, пага омадам, раис ҷумҳур шудам, биём саломат битиям, биё. Э бародар, мара салом нате, ҳамин саломат бошӣ, мара салом нате. Ту мардак ша, камерата гирун ки. Ман тура бибинам. Ман мардакам. Абдухалил. Абдухалил. Баъд чақчақ. Биё, биё, Ҷамшед, давай. Бестак. Ҷамшед, биё, савол те ин президент мон беақла, биё. Ака, таъхир накард. Ол ма хушум ки гиря накунӣ, мақсад ай майдон. Чӣ дар кор таъхир мекунӣ? Ол ма қатид ором суҳбат дорам, бародари мана таъхир накард, даштом накард, беақл нагӯй. Бародари беҳтарини мае ки тивори даис беномус имрӯз хомӯшира сукут карда, ибромада гависай. Ҷоти ма хези ба бародари ма даст ба гирёбон мешай. Чӣ дар корай? Саломат бошӣ, ором бош. Мара ҳамира бу ки рафт. Як саволи дига ба ҳамон оста оста бурдумушу хак биё, дигаша қабул кар, Алмазҷон. Я ватандӯст ҳаминҷа. Салом алейкум, ватандӯст, бифармо. Ватандӯст, бифармо, салом алейкум. Нести? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҳамин шумо чӣ камбудӣ доре? Ту худат ном, фамилият, ака, вазифат, масъулиятат, ту ки вообще, чӣ кор мекунӣ? Ёз ҳами мардума зуруш бия дар ҳолати дониш, илм, коғаз, медицина ба кадом ҳамон масъало метавона ба худ муроҷиат кунад? Ка оли олиҷа сарусимон ажа суҳбат мекунем. Биё, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман як деҳқон. Деҳқон, картошка, пиёзам, ҳолати пиёз чӣ таъмин мекунӣ, бародар? Ҳамин лобои ҳами деҳқонӣ. Деҳқонӣ. Ҳоз дар хориҷи, бародар, дар дохил? Дохил да. Хай, гирон ка камера тагане, рӯи муборак табинем. Бинем, света ам ободия нишон бите. Ки ам дигар нагем, танқид накунем ам давлата, биё. Чақа чақа намешем дига, биё, камера гирон. Мо руд безорем. Танҳо берна нишон де, света нишон де, ободия нишон де. Биё. Камера та гирон ку, биё бремам. Ватандӯст. Биё, акаҷон, бобои деҳқон, биё, бобои деҳқон, деҳқоно шумо. Не, ман дар чи ҳайрон мешавам, меброи лоф мезане, ободай. Биё, шумо доказат бикуне мардума ки Тоҷикистон ободай, ҳеч камара гӯш накуна, биё. Ободӣ ҳамина, биё, дальше бирем. Бес. Чӣ ба мебурӯи, Шалмаз? Вай вақте ки то як бор худат камерата бикиш, мебурӯй. Ин камерата бикиши, аз студия мебурӯй, о поёнда местӣ. Вай камераш киштагиоз, камераша гирон куна, бо медроя. Биё. На, функсияти дига будаш. Ана, бес, бес, так, света, света нишон бите, света ламушкара нишон додӣ. Э, салом. Ана ки ҷура мерем оз тарафи халадене ки ризқи рӯзию хурду хӯроқи зиндагӣ чия. Биё, бисмилла, оз ҳама ҷобаҷо меша, бародаро. Биё, ҳамин хеле тарси дорам барои як рӯзи мабодошон ку страховка, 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 ин шӯхӣ нестай. Медонанд ки вазъияти мардум як дар ҳолати тангия ку, ё ҳамин қай мекунанд ки нашносем, надонем шо. Не ки як ҳамсоят, не ҳамсоят мегӯяд ки ҳар рӯз, рӯз акаам одам буд, мегӯм куҷа, биё. Вай бирафт, тамом, дигар вай наги. Вай Саид, бифармо. Дига. Салом алейкум, бародари. Зан ҳастем, теория. Салом алейкум, Ҷамшед, Абдухалил, салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Бародар, ман мехостам қатъи ҳамон одамиҳо калонсоле ки нав пеш ҳамин бародар гап зад ку, ман қатъи вай мехостам гап занам да, ки акн вай рафт. Хай, шумо да барори кор. Ҷамшед, сози, тинҷӣ? Зинда бошӣ. Ман ака қатъи просто бародар дед буд, ман нахостам қатъи болои бад бирам, ман майда майда гуфтам барамш. Ҷамшед, о ин мардак чӣ кор карагия? Фақат қатлу куштор кара, ягон чӣ карагӣ нестай. Охи дагиҷо карагия ку, якча буге, якча гап зана ку, чӣ кор карагия 32 солда? Қатлу куштор, дигар ягон гап нест, ман намебинам. Манам одами калонсолом, медонам. Ватандӯста дохил ки, бародари азиз, мо қатъиан одамои калонсол нигоҳшон мекунем, ақлу мафкуро, фаҳмишона, майда майда гап мезанем. Мо медонем ки ӯ ҳамун асру замон, ҳамун кассетаи Зафарча мехон ку, соли 98-ум, соли як байди пара кассетарамон ҳам байда, пара кассетарамон ҳам байда. Ӯ ҳамун ақидаи ҳамун яхбастае ки коммунист оварду баъдани Раҳмонофи золим, ай ҳамунҷа усун ӯ ақлу мафкураи суҳбат кардан надоранд. Аср асри ҷадид, баш бародар, технология, электроника, бародар, одамо дар кайҳонанд, ӯ бечора намедона. Мо намехоҳем қатъи ӯ. Биё, бародарҷон, гап зан. Гапзания бин, мегӯяд ки бо и сер, о паданавади сершавӣ надора и гадо. Ои паданалат сершавӣ надора охи, э бародар. Гар кӯҳна гадои Рава даша коркара наметони рав тамом. Ба давлат бирасад, 100 сол гузараду бӯи ҷаноби олӣ наравад. Эй ако я дақиқа бош. Алмаз, Алмаз, хуш омадӣ бародар, зинда бошӣ иншоалло. Бародари азиз, касе ки нав дохил шуд, Алмаз оли хаб кам каса, илтимос, бародари азиз, дохил накун, ҷон та садқа. Инами намемонӣ кам таблиғот ҳам лайк там коммент чита барам охам мегирӣ вақте ки илтимос мекунанд, Аллоҳ ҳидоятат кунад, фаҳмидӣ? Даровардӣ, хай биё суҳбат кунем қатиш, саломат бошӣ. Хоб, салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Касе ки нав дохил шуда, хуш омаде. Нурида Тоҷисар, бародаро, ҳамватано, хоҳару модарои муҳтарам, илтимос, хоҳиш мекунем, дар бари бародар Алмаз бошен, подписаться канал набиен, подписаться кунен, лайк монен, комментария поделиться кунен, комментариҳои беҳтарин ба мантиқ бинависен. Раҳмонов, айт безор шудем, кай мере гум мешавад, ҷон мо ғайт халос шав. Бародарои азиз, лайк ҳамонен. Бародар, ҷиқидиш биҷиқиш, о анами хел шеринар дар охир бо гирифтиша бирафтӣ. Бародарои азиз, бародарое ки падаро мегумтон, модаро мегумтон, гӯш мекунем моро ҳамеша, мо фарзандои шумоем, мо дар бадии шумо нестем. Шуморо имрӯз ки система беақлтон кард, бесаводтон кард, овардтон, имрӯз мо фарзанди дар муқобили фарзандтон мебурем, имрӯз мубориза мебарем, гап мезанем. Нури да бояд бурга тоҷи сар. Мо мехоҳем шумо зиндагии беҳтар дошта бошем. Мо медонем, бисёре танқисии озуқаву хӯрокаву бисёр чизо мекашем, барои ҳам мо намехоҳем зидди шумо бошем. Биё, бародари азизам, касгар дохил ки иншоалло суҳбат мекунем. Як занака қабулш кунем, апа хеле шижда дора. Салом алайкум. Бародар Комрон омад, оз ман хориҷ мешавам, иншоалло анами бародар ози майдона гарм мекунам. Ва алайкум ассалом, бифармоед. Ҳама бародарода салом алейкум, Худованд нигаҳбонтон бошад. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бухгалтере ки нав даромад, бобаи ман дар Тоҷикистон кор мекунад, 2000 мегирад, дар ҳечи намераса. Рӯи бобата, рӯи мамата, рӯи 70 пушта сиёҳ накӣ, гапҳои дурӯғ биромада дар иҷа гап назананд. Ба ӯеш ки биромад, гуфт ки студентҳо мебироянд, мебаранд духтарора дар пеши ҷаноби олӣ рақс мекунанд, сисим намерай, ё студенти ё талабаи мактабӣ хориҷит мекунанд. Именно худам нарафтум, хориҷ да бировардан ман. Зачем гапҳои дурӯға мебироранд, дар иҷа мегӯянд, рӯи 70 пуштона сиёҳ кунанд? Ҳамин занако маҷбур набошанд, Москва меоянд. 2 моҳ рафтум дар Тоҷикистон истодум, на светай, на овай, ҳар ду бачаҳом касал шуд, хесим омадам. Ягон шароит нест, дар Душанбешам шароит нест. Чӣ рӯи боботона сиёҳ мекунед, мебироен шумо? Ами маҷбурен, маҷбур мондагӣ. Ягон чида намераса, ягон чида намераса. Каса мерай аптеко, дору мехарӣ, қимат қимат дору мехарӣ, меои, ягон чи, короче, пулу да ягон чи намераса. 2000 сомон шидай пули ӯ бухгалтери, рӯи бобата сиёҳ куно. 2000 шидай, 2000 да чӣ мераса? Банана мебинанд, ҳуши кӯдакҳо мераванд, банан харида наметонӣ, як дона банан 5 сомонай. Дар иҷо дар мусор мепартоем мевагира, фаҳмиди? Ҳам сери пурай. Агар ки мардакҳои мо 6000 сомонӣ бигиранд, зиндагии мо соз боша, мо мехезем ҳамҷа ми? Ин қадар беномусан, ами қаҳр мекунад ку. Мегум, ҳамун акаи Муҳаммад Иқболам, Ҳусейн Ашруфам, ҳами акаи Ҷамшедам, ҳами хеле номардора ку, неми ай уда бадтар куна ҳами режим. Иқа беномус, хай ӯ қадар зиндагӣ созай, чӣ ба меои дар Москва мешинӣ, гап зада наметавонам? Ман тура бинам, калата мегирам. Як каса нест калаи ту номарда бигира. Марг ба тамизтон, рӯи 70 пуштон сиёҳ. Тарбия, апаи хоҳари, тарбия, ҳамин тарбияи режим ин ҳамие ки бародари ман имрӯз дид ман мегӯям, ман меом калаи тура мегирам ё ки ман тура мезанам. Бибин, дар ҳолате ки ман муборизоро медонам, агар як муш бизане, як хелиш девола пачапа мешавад, ба худо мезанад, мекушад. Ман медонам, шумо қадишон мақсад дар иртиботум, аммо чоплуса ман медонам ки ҳама агар рӯбарӯш бия, ба ҳам бародара бираса, ӯ ягон кор карда наметавонад. Инем тарбияшон карда ами Раҳмонов апа, ки инем бия зид як апаи хоҳари бародар як муомилаи бад дошта боша, не ки мо ира Аввалаш Парвардигор ин қолаборо мо шикастагем, мо таблиғот мебарем, мо намегузорем, ки дар оянда фарқ надора, апай, хоҳар зидди як тайга шо, ки бародар зидди як бародар таъқир дашон даст бардора. Фикрта бугӯ, то охира фикрта бугӯ, ане ки таҳдид нака, даст набардор, даштом нака. Мо ира ҳатман айбайн мебарем. Уно як бузриши дигае, ҳамун риши тра, риши тра, унамо як бузам дора, фаҳмиди? Ришора то пеши нофаҳмонден, марг ба тамизтон, фаҳмиди? Биромаден, як гапо меген, ба худо бигӣ, қоқоқоқ битрош ӯ ришта, мегӣ ки ягон чира овардӣ, дар чиш чинонди. Марг ба тамизӣ. Ҳамин ка гуфтанӣ будум, бародар. Ба як бародари бадахшонӣ медроя, бисёр тарафдорӣ мекуна, рӯи бобаша сиёҳ кунам, ӯ қадар тарафдорӣ мекунӣ. Ҳамаи бадахшониҳо ҳамаш омада дар Москва чӣ гирифтагиянд, гражданство ӯ. Алло. Ки хоҳармон буд, апамон буд, намедонам, ҳаминҷо ҳасти ё қатъ шиден ё ки хориҷ шиден, Алмаз? Чӣ? Бародар Алмаз, ҳаминҷо ҳастӣ? Э, дифоъ накунен, ай золим бародаро, ҳамватанои азиз, дифоъ накунен. Ба худо қасам, мусибати вазвин дар сартон меояд, раҳгум мезанед дар зиндагитон. Чӣ дар корай дидаву дониста касера ку тарафдорӣ дорем, ки душманӣ ба шумову ба пайғамбару ба Парвардигори шумо дора? Раҳмтон намеяд болоям фарзандои мардум, раҳмтон намеяд болоям кампирако, мусафидако, раҳмтон намеяд болоям муҳоҷиро, раҳмтон намеяд барои бародаро, хоҳаро, апои зиндонӣ, раҳмтон намеяд, э мардум? Ҳамин корам мекунӣ дидаву дониста, медонӣ, ки зиндагии ту хубаю ки намедонам миёна як кас дар азобай. Масъулияте ки ӯ агар ки бояд азоб накашад, ҷавобгари ӯ Раҳмонуфай. Медонед шумо амира? Накунен дифоъ. Мо даъват мекунем аз шумо, ки накунен. Ҳақиқат ин нест, ки як қишри ҷомеа, як авлод бихӯра, бигарда, зиндагиш хуб бошаву мардум як қисмаш дар гадоӣ, дар бадарӣ, муҳоҷират, дар грезаву зиндон бошад. Ин давлатдорӣ нест, бародари азиз, ин ҳукумат нест. Ин ҳукуматҳо дар таърих бисёр омадан, шикасти вазбин хӯрданд. Дар таърих яке аз инсонҳои мақсад хунхор, одамкуш, қотил монданд. Фикр накунед, ки Раҳмонов баъд аз рафтанаш қаҳрамон мемонад. Раҳмонов яке аз хиёнаткоро, ватанфурӯшо, миллат қотил, ба ном миллати тоҷики қотил, дар хуни ин миллат дасташ тар мемонад, бародари азиз. Алмаз, чӣ капай дар стримиам кас ҳаст, бародари азиз? Комрон ро сабури, бародари азиз, марҳамат, ки ман хориҷ шам дар бари бародар Алмаз. Бош ку дар стри, дар студия чанд нафаре, Алмаз? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум ассалом. Интернети ман заиф аст. Ба як ҷумла шеър суханронӣ ман шурӯъ мекунам, бародари. Мегӯянд, хушбахт агар хор бикорад, бахти лаву райҳон бирӯяд, бадбахт агар масҷид ё Интернети бародар хеле заифа. Комронҷон, овозат як канда меша, нашид, нафаҳмид, барое ки интернет заифа. Хоб, хай, хеле мушкили мо ҳам дар Аврупо доштем, иншоалло. Садо мерава, хуб рафте сода шадам. Айни ҳол хо хуб шуд, бия бор гап табза. Ин як пор мекунам, мегӯяд ки шоир мегӯяд, ки хушбахт агар хор бикорад, аз бахти хушаш лолаву райҳон бирӯяд, бадбахт агар масҷид бисозад, ё сафаш фурӯ резад, ё қиблааш казад. Салому дуруд, бародарони азиз, бо тамоми тамошобинони шумо. Умедворам, хуб ҳастем, саломат ҳастем, сарбуланд ҳастем. Бигзор чӣ орзуе ки дорем дар ин дунё ва охират амалӣ бошад. Агар ягон саволе бошад, мавзӯътон бобати чи аст, назари худро баён мекунам, баъд дар он ҳолат як чанд муддат метавонам иштирок кунам, баъд барканор шавам. Умедворам, садо меравад. Ҳамине ки Раҳмонов барои чӣ Созмони Милали Муттаҳида гӯш намекунад. Чанд бор шид мегӯянд, ки мухолифоро, зиндониёни сиёсия озод бикунед, Раҳмонов озодшон намекунад. Хеле барои ман як масоили бузург аст, барои ман шарҳ додани ин чиз, яъне пах барақ қати ман суҳбат карда наметавонам. Беомода бошем. Бигем, ба забони кӯчагӣ бигирем, ай пушти кӣ мепара, ки Созмони Милала гӯш намекунад? Созмони Милала гӯш накарданаш, ки ман намедонам, иша ки ман дар ин савол посух дода наметавонам. Ин аслан дили чӣ бояд дурӯғ бигӯм? Чизе ки оддидарине ки ман баротон мегӯм, ҳамаи созмони ОБСЕ, ки дар ҳамкории Аврупо ҳаст, охирон маротибае ки баргузор шуд, намояндагони худи давлати Тоҷикистон набуд, ки аз ин созмон суистифода Раҳмон мебарад, аз ҳамун Созмони Милал ҳам суистифода мебарад. Пас чаро ки гӯш намекунад? Бовар кун, тааҷҷубкунанда аст ин воқеат барои ма. Мо ҳар кишвар, фикр кунам, позитсияи худашо дорад дар ҳар як созмон. Ин саволтонда посух дода ман наметавонам. Тамом, ташаккур. Хай, ҳозир мардум аҷа қабул мекунем, фикр назари мардума мегирем. Фикр назари мардум. Ман як чиз дига мегум, дар охир хориҷ мешавам. Алмаз, як бор дига салом алейкум касе ки дохил шуден дар ҳамин площадкаи бародар Алмаз. Бародара, дӯстон, ватанони азиз, нурида тоҷи сар, дар бари бародар Алмаз бошен, комментариҳои момантиқ хуб бинависен, комментариҳои беҳтарин, ки зидди золими Раҳмонов боша, ва лайк ҳамонем, бародар аз лайк ҳамонем, поделиться кунед, подписаться кунед, подписаться кунед, ки сафи мардуми тамошобин подписаться зиёд шавад, ки ҳамин площадка барои шумо сохтагӣ, ҳамун дарду аламе ки шумо дорем, бародари азиз, гуфта наметавонед, ҳамун кӯмак ёрдаме ки шумо мекунед, мо, бародари азиз, ҳамун дарду аламу ҳамун забони дили шуморо, бародари азиз, мо имрӯз ба чеҳраи ошкор дар ин майдони сиёсат, дар майдони бародаро, минбари бародаро, гурӯҳ ҳизби бародаро, моем ки шуморо, бародари азиз, ҳадди ақал як кӯмаки мақсад асабӣ ҳам бошад, зидди ҳами золим, бародари азиз, амалай, гуфтори, рафтори мо нишон дестем. Боқӣ худо нигаҳбон ямад. Алмазҷон эст шо бо хай сигнал бите. Худо нигаҳбонтон, мардум. Худо нигаҳбон, салому алайкум. Хош, инак бубуро мара, мара бурор. Бурорам ина. Хош, ватандӯст ҳамиҷа бошед, бифармо. Я занги телефонӣ қабул кунем, чӣ хела? Хош, салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бифармо. Ҳамин барои чӣ Муҳаммад Иқбол ё Кабирӣ барои мубориза намеорад? Як ақл бошӣ, чаро ихе барнома кардана кор кунем, одам нигоҳ кунем, хуб намешавад? Ҳам фикри назари худат буд? Бале. Бародари азиз, ва ё як ҳизбан, як гурӯҳанд, ман як ҳизби дигаам, ман ба ё чӣ рабт дорам? Як ҳизбе ки ҳиҷош биё ҳамин ободиша, биё ҳамин ободиша шаҳр бите, дар ҷои ободӣ 2.5 миллион муҳоҷир, ҳамин ободия бесветӣ, ҳамин ободия. Биё дар бораи ободӣ камтар гап зан. Ҳозиам нест, ҳозиам нест. Ҳамин ҳозиам нест. Ман чақадр рисид метиҳам, бира свет агар ҳамунҷо боша, ман дигар дар бораи свет гап намезанам. Меша? Кия беномус? Беномус кия? Дар бораи, биём дар бораи номус гап зан. Беномус шумое ки, гӯш ки, беномус шумое ки, гӯш ки, як бор гӯш ки. Э бача, ман инҷа баромадам барои номуси хоҳару модари шумо гап мезанам, Барои беҳбудии зиндагии хоҳару модари шумо, шумо мебурои имрӯз мана, шумо бо имрӯз мебурои мана беномус мегӣ. Номус, номус дар шумо аст. Дар ки ҷо кор карда судӣ? Фирма дар ки ҷо? Дар Россия, дар Тоҷикистон, дар ки ҷо? Бародари азиз, ай Тоҷикистон бошӣ, ман хиёлам ки ту ай Русияи, ай Тоҷикистон бошӣ, дар зери навор ссылка гузоштагиай, миёй чеҳра қати гап мезанӣ, доказать мекунӣ ки ҳо ҳамин хеле мо дига мардум дига мисол тара бовар мекунад, мардум мегӯяд ки ҳамин Алмаз дурӯғ мегӯяд, дига қати ман ҳеҷ кам мана гӯш намекунад, ай ман аттестатсия мекунанд, меравам. Ягон чи гӯшат намекунам. Ту бира дар Ютуб бидро, биё суҳбат мекунем. Худо нигаҳбонат. Ино ай гиҷо меоям, ба худо ман ҳайрон мешавам. Салом алейкум. Бародари азизмон, бифармо. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Чӣ хеле бародари қан хубе? Ташаккур, алҳамдулиллоҳ хубем. Як занги телефонӣ буд ба WhatsApp. Бовар ки ҳамин омада дар бораи номус гап зада шуда, мегӯяд ки Тоҷикистон ҷай мо кор карда шудаем. Мардум ҷои кор дошта бошад. Ман намегӯям ки ту ҷои кор надошта бошӣ. Мо мехоҳем ки шумо ҷои ҳамин мардум агар ҷои кор дошта бошад, ҳамин мардум свет дошта бошад, ҳамин мардум ахмақ нестае ки ҳаминҷо барномаода бидрояну ҳамин моро 2 соатӣ, 3 соатӣ гӯш бикунанд, бишинанд ки ҳамин мо дурӯғ бигӯем, мардум моро бовар кунанд. Мо мегӯем ҷои кор нест, свет нест, ҳазор мушкили ҷомеаро гуфта шудем. Ин биромада намедонам туша нақл дорам. Алмазҷон, гӯш кардам, гапҳои ҳар дута гӯш кардам, не ки ҳамон номуса нафаҳму ки маънии номуса ино сарфаҳм намераванд. Асосан ҳамин як хислати беномус и дурӯғгӯай. Ҳамин одами дурӯғгӯ и беномуса. Эмомалӣ Раҳмон ҳама вақт дар ҳамаи ваъдаҳош дурӯғ гуфтагиай. Свет гуфт метиҳем, дурӯғ гуфт. Як аломати беномусиш. Сулҳа гуфт, сулҳ кардагӣ нестам ба Абдуллои Нурӣ, ба Наҳзати Ислом, дурӯғ гуфт. Ҳол он ки ай барномаҳои Муҳаммад Иқбол хушрӯ тамошо мекунем, мебинем ки чӣ хел сулҳ кардагиянд, чӣ хел ҳамдигарӣ шуда оғӯш гирифтагиянд. Ин як аломати беномусӣ, ин аломати ҳамун пешвои миллат аст. Якас ҷаноб ном дора, ҳамина қабул кунем, яке тарафдори ҳамин Раҳмонов ай. Биё, худо бигира тарафдори мая, биё, дуруш. Ҷаноб, бифармо. Ҳақ дорам, биброян гап занам. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Албатта мо аз ҷаноб тарафдорӣ мекунем, барои чӣ тарафдорӣ намекунем? Гап зан. Бифармо. Яке бифармо, баъд ай рамка гузарондӣ, ба чеҳра даъватат бинем, биё. Боша, пешравиҳои ҷаноб чӣ пешравӣ кардааст, чиба ба назар намегирӣ? Алмазҷон, бес як дақиқа, ба назар мегирем. Агар карда боша, ҳазор раҳмат ба падару модараш, накарда боша, дар бораи дурӯғгӯиҳои ҷаноб чӣ мегӯй? Аввал ай пешравӣ сар мекунем. Биё. Кадом ноҳияву кадом валояте ки сафар мекунад, ҳама ҷо пешвозиш мегиранд бо мусиқӣ, бо рақс, бо бозӣ. Занҳо хушрӯ мекунанд, мебуранд пеш рақс мекунанд. И пешравӣ аст, рақсу бозӣ пешравӣ аст. Ободӣ, тенҷӣ, амният, озодӣ, рақсу бозӣ. Яктаиш. Давомаш. Боз савол бите. Я пешравӣ, не я пешравӣ гуфтам. Я пешравӣ, рақсу бозӣ, суруд, мусиқӣ. Бале, ино дар ҳамун чи лоиҳаи танзим намедроянд. Чаро танзимро риоя намекунанд? Ҷаноб задагия танзимта. Як гапҳое мезанӣ, танзим барои ту дигар касои танзим ба ӯ чӣ кор дорад? Дарши биё, саволи дигар танзим. Э бача, мегӯянд ки хамхам рафтани саёд зи баҳри қатли мурғон аст. Ҳамонта накунӣ худ моро қатл карданӣ бошӣ, бародар. Бибро, гап зан. Бале, дар бораи дурӯғҳои ҷаноб гап зан. Чаро дурӯғ мега пай дар пай? И гапа ира тамоман назан. Умар дар 500 одами мусулмони ҷаҳон чӣ мева ҳафт карата ҳоҷа дар ҳаёташ дурӯғ намега. Хорошо. Бо шири модараш қасам хӯрд, бо шири модараш қасам хӯрд, ки ҳаматро ҷамъ мекунам. 4 миллион то сарсон саргардон кард. Бародар, пас чаро ки дар ягон намози ҷамъомад ё ки дар ягон намози ид ё ки ҳамчун мусулмон аз ҳамун 500 нафара дар ягон намози ҷумъа иштирок намекунанд, ба мисоли ҳамин Эрдоғону мисол дигарон? Ӯ дар қасри миллат ҷамоат мекунад худаш намози ҷумъара. Дар қасри миллат қатъи ҳаму гурӯҳи ҳаму депутатҳои гирди маноҳаш ҷамоат мекунад. Қатъи оилааш? Албатта. Аки ман кор надорам қатъи оилааш, қатъи кардам қатъи ҳамун гурӯҳи худаш. Ши, дигар ман савол надорам ба худат. Қошнот маълум шуд, ки ҷанобпараст будай. Алмазҷон, ман агар мумкин зарядам буд, мана кам акаи гап, ман ҳамин як шеърак дар барномаи акаи Муҳаммад Иқбол хондагӣ будам, ҳавая як бор дига ман такрорш мекунаму баъд агар бомона вақт биё. Бисмиллоҳ. Родмардони ватан, бепарда гӯям ман сухан, миллатам бо иттиҳоми ҷурми дин саркӯб шуд. Олими динро надидем, торику роҳ гум шуд. Олими дини мубин болонишин аз дигарон, 100 000 таҳқиру тавҳинро шуниду хаб хомӯш гунг шуд. Мо ки кардем кам тиловат сураю оёт зи ҳақ, тафсири Қуръон нахондем, фаҳму дониш гум шуд. Ҳубби дунё кар вуруд кам дар ҳузури қалби мо, номуси динро фурӯхтем, роҳи ҷаннат гум шуд. Номи ислом пас кардем, дин беарзӣ шуд. Бар дифоаш олими дини мубин ҳозир нашуд. Полиси рус борҳо тавҳин кард бар миллатам, пешвое мо надидем, чунки дар майхона буд. Хоини кӯҳнаҷунуб даъвои пешвоӣ мекунад. Олими дин пешвои хоини кӯҳнаҷунуб даъвои пешвоӣ мекунад. Олими дин ҳаст масъул дар дину оини худ, дину оинро гузошту олими дарборӣ шуд. Боз ҳастанд як гурӯҳи бетараф, бетараф пасттар ҳаст аз бешараф. Ин гурӯҳро метавон гуфт хомӯшу аҳли сукут, тарс зи марг дорамду бим аз ҷони худ. Сеюмин ҳастанд гурӯҳи бовиқору бошараф, олиму воиз нестанд, лек бар худ содиқанд. Не замин гӯям замон, не фарзанду на зан, маргро лаббайк гӯянд, вориди майдон шаванд. Кушта гарданд назди Аллоҳ зиндаҳоянд ҷовидон, номашон ҷовид монад дар дили пиру ҷавон, номашон ҷовид монад дар дили пиру ҷавон. Хоб, ин иш барои ҳамун муллоҳо. Мо ба Худо қасам, Алмозҷон, тамоман на ба муқобили ягон мулло гап мезанам, не ки суистифода аз дин мебаранд, гуфтаҳои ботили ҷаноба меоранд ба ояту ҳадису ба гуфтаҳои Қуръон, гӯё ки ҳамаи гуфтаҳош аз болои ояту ҳадиси Қуръон бошанд. Ман барои ҳавоё мегӯям, ки дар ҳамун кори худшон, дар динашон масъулият ки доранд, ҳамун масъулиятшо то ахир баранд, на ин ки мунофиқӣ кунану Суистифода аз дин. Агар рост тарафдорӣ ҳамун ҷаноб мекунӣ, дина канор бигзор, бубро бигӯ ки ман тарафдори ҷанобам. Лоақал хомӯш бош, то миллат ба ту нафрину нафрат накунад. Барои ҳамин ман ягон ва яко шеъракор ҳамин хел менависам. Мисол, ино шеърам нестанд, агар вазни қофияам надошта бошам, ба гуфти як ҳамун бародари вай не, ки ино дарди дилам, дарди дил, дарди дил бояд ки гуфта шавад. Бале, ташаккури зиёд, бародари азиз. Хай, дар пушти парда меистам, гуфти ҳамун гапҳо гӯш мекунам. Шуд, гап нест. Саломат бошед, барори кор. Тамом, худо нигаҳбон. Хош, ҷаноб. Я Алмаз бо. Ҳой, ҳой, Алмаз, гӯшт дорам. Алмаз, гӯшт дорам. Гӯш дошта бошӣ, ҳамҷа бест. Нестам. Кулоб, Кулоб, салом алейкум, бифармо. Алмаз, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бахшиши зиёд ки бисёр истодаед. Бародар Сайдалӣ да гап доштум. Илтимос. Сайдалӣ бирафт. Алмазҷон бародар, шумо правильно гуфтагиен. 500 плюсе ки ҳамун мардак мега, ман соли 97 дар ҳами Россия бо як урус ки калони ҳами маъданиҳои зеризаминӣ буда, дар хонаи ҳамун чахчах дар ӯ чугот 5-6 миллион буда аҳолии Тоҷикистон. Баъд пурсид ки чӣ ба шумо ҳамин ҷа миен? Гуфтум ки хай нест кор, ҳичи чи нест. Гуфт ки агар ин ҳамин заводи алюминий шумо, гуфт, ман медонам, гуфт, қадар истеҳсол мекунад, ҳамин 6 миллионе ки дар ҳамин Тоҷикистона ягон кор накунанд, гуфт, ҳамун солашда мехӯронашон, мепӯшонад. Як заводи алюминий. Ӯ чугот бародар 6 миллион буд. Ҳамин аҳолии Тоҷикистон 6 миллион буд. Ягон кас даст назанен, гуфт, ҳамин заводи алюминий мехӯрона, мепӯшона, зиёдтӣ мекунад, гуфт бо. Дар таво ҳамун мардак медонистанда, заводи дуюмин заводи калонтарин ҷаҳонай, гуфт. Ку ҳози завод? Ҳамун завод ба Ҳасана кор кард. Чӣ ба намешудай 500 плюс? Мешавад. Эмомалӣ Раҳмон мурд, майлаш, Эмомалӣ Раҳмон сума намебара. Ӯ духтарои ӯ сумошон ҳастай, Ҳасанаш ҳаст, бачаҳош ҳастай, авлодош ҳастай. Ози пасттарин навасааш, пасттарин кӯдакаш миллиард дора. Миллион не, миллиард. Ҳамаша ҷамъ мекунӣ, суми халқай. Аммо Сайдалӣ дада ами чӣ? Баъд ҳамун Сайдалӣ да бо гуфтанием ки тура ай и синат, ӯ синат қарибай, ки пеши худо рафтанат қарибай. Пагам ки пеши ҳамуда савол да ҷавоб даа битонӣ. Ту ози Эмомалӣ Раҳмон дифоъ мекунӣ, пага намедонӣ ки пеши худо да меравӣ, чӣ мегӯӣ ки тура як наҷас дифоъ кардестай. Ту ба чишми худат мебинӣ ки дуздидестанд, ба чишми худат мебинӣ ки ғорат кардестанд, таҷовуз кардестанд. Та о куҷош ободия? Ҷазирия не айдистаи иёра завод мон, не фабрика мон, не ягон чӣ мондагӣ нест аи авлод. Не конҳои зеризаминӣ мон, не ози ҳамин заводу фабрикаву фермаву колхозу палхоз ҳамаро буд карданд, навбати уже зимин да гузаштанд. Ҳамин бояд ки маъданиёро, ҳамин чӣ бойгарии зери зимина ҳамаро бикобанд, бигиранд. Баъд барои чоплусо, ӯ бародаре ки журналистам гуфт, баромад кард ку, журналистам гуфт, дар Москваем. Алмазҷон бародар, ҳами чоплусоро бугӯ ки як хитоб, шумо ҳами як презервативед, аки пастам шавада, ҳами истифодатон мебаранд, мегиранд, мепартояндтон. Дар кор дида дониста Шумо ами медонем, ки дуздӣ деста, медонем, ғорат кардестан, медонем, ки таҷовуз кардестан. Мо мехезем, обода куҷош обода, свет худоҷонӣ надорем, ов надорам, якил ҷо ов надорам. Як нафар ба номи аз пешвои миллат омада, ҳамина қабул кунем, яке тарафдори Раҳмонов бо суҳбат гарм мешавад. Салом алейкум, аз пешвои миллат, бифармоед. Микрофон куштагиай, микрофонта гирон кун, суҳбат кун. Аз пешвои миллат гап мезане ё ки не? Хош, набуда пешвои миллат. Хош, аз пешвои миллат набудааст. Алмаз бародар, бема гама буд кунум, баъд. Бифармо, бифармо. Як чоплуси ашадаш Эмомалӣ ай Ваҳдат буд. Куҷо шидаму? Ё як чоплуси дигаш ай Панҷакент буд, ай куҷо буд, ваъда кард, ки мо барномаи немечӣ мекунем. Муҳиддин Кабириро қати Муҳаммад Иқбол таклиф кард буд ку. Куҷо Худаш шидаму? бедарак, ҳамун инсон, ҳамун инсон дози. Э Алмаз, э Алмаз бародар, ҳамиё одноразовый презервативанд. Ҳами кадом чоплусе мебурояд, презерватив. Дигар чоплус вода хеле сахт мерасад. Айҷа ис презерватив шом бигем. Салом алейкум, бародар Сунатулло, хубӣ? Хуш омадӣ. Биё, бародар азиз. Ваалайкум салом. Салом. Ба як мушкилӣ дохил шудам, ростӣ намедонам сабаб чия, ростӣ. Намедонам, чун хуб. Аз айби мо ай, ба фикрам. Ҳамун хеле. Мушкил да мо ай, мушкил да. И баъд Хош. Инҷо шиди, бародари азиз, мегуфтӣ фикри назарта, бародари Кулоб. Пас он инҷа бояд чанд нафари дига омояган ба номи ҳақ, сабр срочно бардорен. Бародар Алмаз, ҳамин чоплусҳоро бугӯ, кан чоплусӣ кунанд, кан таъриф кунанд. Айс таъриф карданд, айс замина фурӯхтаестанд. Айс таъриф кардастанд, айс заводо, фабрикҳо ҳеҷ намон, мегӯме. Дигар ба чӣ таъриф мекунанд? Куҷош ободиай? Наоборот, ҷазирияй, ба худо. Ба ҳамин хотир мегӯям, ки биёян Ютуб, биёе мардум, дар мардуме ки дар Тикток моро тамошо доред, дар намедонам, биёе Ютуб, биёе суҳбат кунем. Суҳбат гарм рафта судай. Биёе, фикри назаротона метавонед ки бигӯем. Ҳамин чоплусое ки умршон рафтагиай ку мебироянд, дифоъ мекунанд. Ай худо битарсен, шумо ай и синтонда ӯ синтон қарибай. Ҳамин пеши худованд мерен, як ҷавоб, чӣ ҷавоб мегӯем? Мегӯем, ки ай як ҳами Э бародар, бародар, Бале, бародарам. Дар Кулоб тарафдори ҷаноб, ҷаноб, куҷо шиди? Ҳамиҷае ё ки бирафтӣ? Ягон чӣ мегӯ ё ки худо нигаҳбонат? Не, ҷавобам на, ти гап дорам. Бифармо. Тез, тез. Бародар, ман бародари маълим моли ма суҳбат дорам. Олтамҷа бес, ман ин мардума қабул кунем якам. Срочно бардор. Салом алейкум. Биёи, мардума қабул кунем, фикри назароша буга, бояд қайта ба ҳазар суҳбат кунем. Ташаккур, бародари азиз. Гуфтанием, ки ака, худо сабратон диҳад, худо қувватон диҳад, акаҷон, мо бо шумоем. Именно ма, акаҷон, зодаи шаҳри Панҷакентам. Барои ами муборизо гуфтанистам, ин акара ман гӯш кардастам, мега як панҷакенти дига буд. Ака, ту хато мекунӣ, панҷакентӣ не, зодаи шаҳри Панҷакент бугӯ, ака. Панҷакентӣ ки гуфтӣ, морам хушием, ака. Не ки мо охе чоплус нестем, акаҷон. Мо, акаҷон, ҳамин қаштартем, ки ба худо, ту як қадам бошӣ, мо 10 қадам ай ту пештарем, ака. Мо на старт истодагием. Якта Ҷамъ шавад мардум, 20-та мардум ҷамъ шавад, парида, валлоҳи қасам, ку 10 сол озу Тоҷикистон рафтагӣ нестам, билет ман мегирам, мерам онаша обурда, ака. Мо, ака, хел беномус нестем, ака. Мо барои ватанмон ҷонмонро фидо мекунем. Мо хел пешво мешво надорем, ака. Мо хел одама задагием, фаҳмиди, ака? Зодаи шаҳри Панҷакент бугӯ, ака, панҷакентӣ нагӯ, барои он ки, ака, мо инҷа панҷакентем, мо, акаҷон, алам мекунам. Ака, бугӯ зодаи шаҳри Панҷакент, ҳамин гапа зад, лекин накард. Ин гапи дигар мешавад, акаҷон. Лекин ту меги панҷакентӣ, ака, мо дар инҷа истодагием, барои он ки мо муборизем, ака. Ман акаи Муҳаммад Иқбол ки дар гурӯҳи 24 кати ина якум бор кати акаи Алмаза гӯш мекунам, акаи Ҷамшеда гӯш мекунам, барои он ки ман ҳама суни ҳамиём, акаҷон, ман муборизм. Барои рӯзе мешавад, акаҷон, мо бармегардем, акаҷон. Худо нигаҳбонтон, барори кортон, ҳамеша бо шумоем, ака. Ташаккури зиёд, худо нигаҳбонат, бародари азиз. Хош, инак мерем. Сабр, салому алайкум. Салому алайкум. Баъди Сабр Усмон. Салому алайкум, бифармоед. До соат як хона доред шумо, барноматонро гӯш кардам. Шумо да як гап пайдо даром, як барноматонро гӯш кардам, гуфтед, кадоме аз тарафи Раҳмонов тарафдорӣ мекунад, фоҳишай. Ҳамин гапта ҷавоб гуфта метавонед? Ман ин гапа нагуфтам. Кӣ мега? Биёр ҳамун гапа, доказать, ки ман ҳамин гапа гуфтам, ки касе Раҳмонов тарафдорӣ дар Тоҷикистон ҳастанд, ки тарафдории Раҳмонов менанд. Гуфти, кадоме ай Раҳмонов тарафдорӣ мекунад, фоҳишай. Фақат фоҳишаҳо тарафдори Раҳмонов менанд. Оча, шумо фоҳишай бад? Оча, шумо тарафдори Раҳмонов ай? Конечно. Рӯзи душанбе хонатон рав, рӯзи душанбе хонатон равам, очат эфир куна, кор даст мекунӣ. Рӯзи душанбе хонатон равам, оча тарафдорӣ кунад, чӣ мегӯй? Шумо ба ҳам қабодиё нарафта наметавонед, дигар дари хонаи мо ку дар орзу мекунед, ки хонаи мо бире. Ку ятат ки ай сипас ку ятат хонаи мо бире, ман бинам шуморо. Ҳамин рӯзи душанбе ман тара ватсап занг мезанам, рӯзи душанбе хонатон мерам, ҳамин фоиша гуфтата ҷавоб мегӯй. Фаҳмидасам? Фоиша гуфти. Ҳамин ту тарафдории Раҳмонов дорӣ, ма ҳамин ту тарафдории Раҳмонов дорӣ, ҳамин ту фоҳишаи, инами ту сабр. Очатай фоиша. Ма фоҳишаи, фаҳмидӣ? Фоҳиша ҳамун инсоне ки Раҳмонов дифоъ мекунад, ҳозир ҳамин шабу рӯз ин қадр зулме ки дар сари модаро ай, дар сари ягон кас нест. Сатротуна гирифт, любой кора карту, фаҳмидӣ? Кини лиштон кард, бировар раққосатон кард, любой кора карту, бо мебурояд тарафдории Раҳмонов мекунед. Марг ба ҳамин хели инсоне ки бо болои ҳамин қадр бо тарафдории Раҳмонов менад. Ҳамин ту ман ҷавоб мегӯм, биро ҳамин Сабр ном дорӣ, ҳамҷа дур омадӣ гап задӣ, ман ҳамтара гарантӣ метиҳам, ки ту як фоҳишаӣ. Одами соз ай Раҳмонов дифоъ намекунад, одами соз. Боқӣ мерем. Усмон, бифармо, салому алайкум. Салому алайкум, бародар Алмос. Салому алайкум, бародар. Салом ба ҳама бинандагонтон. Чӣ гуфтам? Алмаз, иҷозат медиҳед суҳбат кунем? Бале, бале. Суҳбат. Биё, биё, ака Алмаз. Ман рости гап бисёр бад гап мезанам, ака Синатамон гап зана чӣ ки. Бифармо, бифармо, бародар Сунатулло, барое ки одамо полнихта калидор доданд. Рости, ман ташаккури зиёд аз бародарои азиз. Мушкилим техникия, барои гуфтам камтар суҳбат кунам, бибурам. Бифармо, бародари азиз. Мавзӯъ дар бораи чӣ ба дига аҳамият надодам, даромам як вақт дохил шудам, як кас бисёр тарафдорӣ ки бухгалтер буд, чӣ буд? Бирафтам. Мавзӯъ ҳамин буд, ки барои чӣ Милали Муттаҳида Раҳмонов гӯш намекунад. Чанд бор шид мегӯяд, ки зиндониёи сиёсиро озод бикун, бадбахт як бор гӯшу намекунад. Не ки агар ягон пул боша, ягон талбиданӣ боша, Милали Муттаҳид фармудааст, ки ҳамин корро бикунӣ, гӯш мекунад. Яхе корҳои Милали Муттаҳида, мутаассифона, вақте ки мегӯянд, ки зиндониёни сиёсия имрӯз саршон бите. Бадбахт сар наметия. Ҳамин да ман ҳайронам, ки Раҳмонов ай пишти кӣ мепарида боша, ки Милали Муттаҳида гӯш намекунад. Ҳамин да ман ай пишти Эрон, ай пишти Россия, ай пишти чӣ боша, ки мақсад гӯш намекунад Милали Муттаҳида. Тамом. Тамом кун. Бифармо. Касе Созмони Милали Муттаҳида гӯш мекунад, ки вай дипломат ай. Сухани вай як шахси дипломат дарк мекунад, гӯш мекунад. Касе ки як ПТУ душвортарбияро хондагия як ҷо вая гӯш мекунад. Амира шумо бояд қабул кунед, дига илоҷ нест ай. Бале. Як касе ки умуман дипломатияро намедонад чи ай, ай кӯчаи дипломатия гузаштагӣ нест, вай чӣ кор мекунад Созмони Милали Муттаҳида тавсияу Созмони Милали Муттаҳида? Бале. То вақте ки вая ҳамн гуфти гапо чингирик намонӣ насиҳатш накунӣ, намефаҳмад дипломатия чи ай, тавсия чи ай, сиёсат чи ай. Вақте ки зурш омад, мисли соли 1997 зурш ки омад, баъд маҷбура ки ба ҳама қарору тавсия гӯш бикунад. Бале. Масалан, аз 2013 соли оби тоза эълон кардагӣ буданд, 2003, соли 2003 соли оби тоза, то 2023 бигем, на чанд сол гузашт, ними нисфи аҳолии Тоҷикистон оби тозаи ошомиданӣ надоранд. Барои обе ки тоза барои хӯрдан боша, надоранд. Қисми зиёди, бигем, мана вилояти Суғд, ки дарёи калонтарин, бигем, ҳамин Сиридарё дар наздшонай. Ино фақат бони бираванд дар конференсҳову дар трибунаи Созмони Милал, фақат гадоӣ кунаву фақат ҳам гиря кунаву бинолада: пулм тен, ки ман итар мекунам, пулм тен, ки Тоҷикистон об, пиряхҳо об шидесанд, пиряхҳо об шидесанд, нисфи аҳолии Тоҷикистон об надорад. Худат фикр кун. Бале. Як касе ки намедонем, и оддитарин чиза сарфам намерава. И тасодуфӣ болои мо дар роҳбар шидагиай. Тасодуфӣ гирифтан ҳамин се-чорта, бигӯем, гуфти гапон, данг девона гирифтан, роҳбарш мондан, ина 32 сол шуд, мардума таҷовуз кард, гаштаестай. Бале. Гирифти ҷавоб та, Алмаз? Бале, ташаккури зиёд. Аз Пешвои миллат иҷозат надодааст, чӣ хел ман тра қабул кунам? Пешвои миллатат қатъӣ ҳамон номи Пешвои миллата нанависай, хубтар мешавад. Аз Пешвои миллат ку, буфармо, микрофонта гирон ку, баъд гап зан. Аз Пешвои миллат гап мезан ё ки? Хош, ин микрофонта гирон ку, мардак, ҳамон микрофонта гирон ку, ба гап зан. Оли ба филм ки гап зада судай. Хош, нест. Хош, Мубориз, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози? Фармо, бародар, ташаккур. Чӣ бифармоем ку, чӣ гап занем, дар бораи чӣ гап занем? Ҳамин Раҳмонов мегӯем, ки чӣ корш кунем, ки кирпичник барем? Кирпич не, ҳами 2000 мубориз ҷамъ шавад дар даруни ҳамин Тоҷикистон, ӯ худаш давида давида меравад. Бародари азиз, ин ҳами метавонӣ ки худат якумаш бошӣ ё ки дуюмаш бошӣ? Масалан, мубориз. Ҳамун 2000-и гуфтагӣ ята дуташ ҳастӣ ё ки нестӣ? Ҳами якумаш худамо. Ба кӣ алоқа дорӣ, ба кадом бародаро дар тамоси, ки мисол мегӯянд ки як рӯз эълон мекунанд, ки мардум хестем, мисол, ба кӣ боварӣ дорӣ, қатъи киё дар тамосӣ, ки мисол пага одам? Суҳроби Зафар, ба Суҳроби Зафар, ба Муҳаммад Иқбол, ба Ҳусен Ашуров. Тамом, агане. Ба Ҷамшед. Тамом. Мо ҳамавақт ҳамиҷаем. Ай соли 2012 и барномаҳоро ман гӯш мекунам, тамошо. Тамом, бародари азиз. Иншааллоҳ ки ҳар рӯз Як одаме ки ман худам аяму тарафи Қирғаном. Масалан, мақсади ман ҳамин буд ки гуфтам, ака бидром як чиза бифаҳмонам дар ҳамин тоҷикиҳои худмон. Бифармо ку. Ман Яке ман мефаҳмад. Ҳамин вақти мактаб мехондам, мақсад одамое ки дар маслозавод кати ҳамин Эмомалии дузди ҳароми шайтони лаим ки мақсад кор мекарданд, ҳамон одамо медонистанд ки чӣ хели одаманд. Ман метарсидам ки мақсад чӣ хели одам буд, чӣ буд, дар киҷо буд, ай киҷо омад. Баъд ҳамин як худораҳматӣ дед буд, мегуфт ки и оқи падари палиди ҳайвон як дузди мошенники, ҳами бигем рӯған медуздид. Ӯ вақт рӯған арзон буд, охи хай ака 200, не, 200 литр рокати мақсад мегирифт, мебурд. Ва он вақт я мошини ҷербақа дошт, чӣ дошт? Мошина охи ме дар вақт биним эмбри хандара. Мақсад ки Раҳмонов дӯст буд, не? Бале, бале, ман худам аямо Қурғонтепаям. Ҳамун ҷое ки ҳами палиди ҳайвон кор мекард, ҳамун территория даям. Одамои яму кӯчамон ҳамашон дар ҳамун маслозавод кор кардагиян, ҳама мешиносанд ин Эмомалиро кия. Як дузди махои шайтон. Мақсади ман ки ин дузд ай аввал ҳамин дузд омадагия, ҳамин дузд мембра мерава. Ба ҳамин хотири дуздиш гирифта авлодоша мақсад коргари калон мондагие ки дуздиш осон шава. Бале. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Худо нигаҳбонат. Бо як нафар Саломат дига инҷа бошед. Ман қабул ҳамавақт кунем. катитонам. Бародар, Бародарам Борис, бародар ассалому Усмон нест алайкум. дар студия? Не, ва ё бирав як кам бародари Кулобия халос. Хош, бародари Кулоб, бифармо. Бифармо ки охири барнома худоҳофизӣ мекунам. Ду нафар дига инҷа ку Тамим ном дорӣ, чӣ ном дорӣ? Салом алайкум. Алло, салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Алло лаънат куна Раҳмонова, ҳукуматиёша, ҷосусоша, чоплусоша. Истеъфо Раҳмонов. Акай Алмаз, як ваи гапи дигае ки дига қатъи Аюб ҳукуматиёш, қатъи дига дигарош гап назан, суҳбат накун. Як Тамом. бор аз дигарии мардум ки биромадӣ, дуюм бора кӯшиш накун ки мардум дилиш аз шумо бимонад. Тамом. Не, иншоалло ки туғри. Аллоҳ муваффақтон кунад дар зиндагӣ, Аллоҳ хор кунад Раҳмонова. Худованд Парвардигор шуморо муваффақ кунад. Иншоалло мо ҳам қатъитонем. Ташаккур. Худо нигаҳбон. Хош. Салам. Салам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози хубӣ, бародар? Ташаккур. Чӣ гап хабарай, бародар? Ҳечи, мегӯям ки чикор кунем Раҳмонова ба кирпич нибарем. И ҳайвоналира? Бале. Ира бовар ки гуфти ҳамо Маҳаммад Тагаев ки куз монда дар кор. Дига ягон чи илоҷ нест, фақат ҳам куз монда дар кор. Истеъфо Раҳмонов. Тамом, Майли, истеъфо обод бошӣ, Раҳмонов. бародар. Худо Саломат нигаҳбон. бошӣ, бародар. Худо нигаҳбон. Хош, инҷа як бародари дига ба номи Рембо. Гу биё. Рембо, бифармо. Рембо. Вақте мегӯянд ту номтона мегиранд, гап намезане, ман блок менам, хеле меброром, не блок. Хоб, биё, бародар ҷаноб, бифармо, тез тез мерем. Алмаз, ман ба ту худат як савол дорам, ба ҳами бародар Сунатулло, ҳар ду ту қатӣ. Биё. Бигзор ки ҳами худат президент бошӣ ва и сарвазир. Куҷо биромад? Интернети инсон систа. Ха, чӣ дар кор, ман инра савол додум, гирехт. Ин ҳами тарида. Биё, хай. Инами рафта президент, ина шуди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Муҳтарам, хайна Алмаз, хай фамилият хати. Ҳамин вазъияте ки ҳозира шабу рӯзу ҳамин давоми 3-4 сол шидааст, хеле нигаронкунанда ин вазъияти марзи Тоҷикистону Қирғизистон. Чӣ хел ту ҳамира роҳи ҳалша меёфтӣ? Чӣ хел ҳалш мекардӣ ҳамира, бо кадом роҳ? Салому алайкум, бародар. Бахшиши зиёд, як дақиқа. Салому алайкум, акай Алмаз, салому алайкум, бародар. Ман ба ҷои ҳамун Сунатулло ҳисоб кун, ҳамун савол агар ӯда дошта бошӣ, биё, ҳамчун аз забони худам ман ҷавоб метавам, ҳамчун як бародари ҳамиё ҷавоб гӯ. Хоб, боша, инами шумо ба ҷои Сунатулло, ина Алмаз президент шудед, ба ҷои ман лек аз тани худ ҷавоб метавам. Хоб, ба ҷои Қоҳир Расулзода, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, инами якум дуюм, инами якум дуюм шахси кишвар, шумо ҳамин роҳи ҳалли ҳамира чӣ хел мекардӣ? Ҳамин марзи Тоҷикистону Қирғизистонро бо чӣ роҳ ҳаллш мекардӣ? Барои гуфту шунид. Қонун қатъӣ. Бале. Архив. Чанд солдат додем, гӯш ки, чанд бор солдатҳо мурдан, бо Раҳмонов замина дод. Мефаҳмед шумо ҳам чиза? 100% гарантияи маълумотае ки Раҳмонов замина фурӯхт дар қирғизо. Дар ягон ҳолат қирғизо қатъи мо гуфтушунӣ каргӣ нестанд дар ҳамин марзи Тоҷикистон, фақат барои Бародар, бародар, дар ҳар давлат оиннома вуҷуд дорад. Бо болои оиннома созмонҳои байналмилалӣ ҳастанд, ки назорат мекунанд тамоми давлатҳоро. Лекин аз сабабе ки давлатҳои пасошӯравӣ ҳамаш як давлатҳои диктаториянд, қонунам задагианд, Созмони Милалам, оно як чизое доранд, ки ба гуфтаам гапҳо, ки мардум сари тарс намехоҳанд, ки шоҳи ҷангаланд, да ҳамин Раҳмонов борин, да ҳамин Путин борин, да инам хеле одамо борин. Ба ҳамин хотир шоҳи ҷангал шерай, не ки му ҳайвонай, ақл надора. Фаҳмидӣ? Барои ҳамун Раҳмонов агар шоҳи ҷангал боша ку, ӯ хар буз, шумо агар худтона ба хар, буз, гов баровар кардаиста бошед, не ки мо аз ӯ мардумош нестем, ки мо худмонро ба хар баробар кунем. Ба ҳамин хотир имрӯз мебароем, дифоъ мекунем, ки не, шумо хато мекунед. Дидӣ, ки ҳозир ҳамиҷа да худтон қоил шидем, ки шумо як гӯсфандену ӯ гӯсфандчарон. Фаҳмидестен, амир ака? Бовар мекунам. Шумо худтона то дараҷае оварда пас кардагие, ки Худованд ҳар каса ҳақ ҳуқуқи зиндагӣ додагиа. Ҳамчунон турам, Раҳмоновтам, неи Алмазам, марам. Дуруст? Лекин ман ҳозир як чиз мегӯям, як дақиқа. Дар ҳамин як давлат дута президент шида метавонад? Не. Ана як Худо вуҷуд дорад, дуруст? Шумо дунё овард ҳамин чиза, ба ҳамин туғрӣ кард, ки якто президент ё якто роҳбар, дуруст? Лекин ӯ роҳбар, ӯ роҳбаре ки ӯ қонуное ки бировардааст, ӯ мардумеро ки идеологияша то дараҷае оварда расонда, ки баромада Худоай мегӯянд, паёмбарай мегӯянд, ку шумо имрӯз рӯ ба ҳамун чизо овардаистем, ки то ҳатто ман аз ҳамин дохили гуфтаам гапо мардуме мегӯм, ки мара мешиносану мара гуфтаам гапо хеш таворӣ доранд. Оно то дараҷаи омадагӣ расидагиен, ки э ҳамин нон ма ёфтесам, хӯрдесам, биё ҳамин рӯз мо бите. Не, охи, нон та ёфтеси, хӯрдеси, ба тарс нахӯрш, охи. Гуфтаам гапо ранги баъзе чала мусулмоное, ки дар Рамазон рӯза мегирану баъд медуранд, дар ягон кунҷ рӯзаашонро мехӯранд, мега Худованд набина ё ки ягон кас набина. Ку шуморо то ҳамин дараҷа оварда, мафкуратонро поён кардеста, ки Гуфтам гапо имрӯз пага ку дар ҳамун пеши Сомонӣ ӯ ҳайкала меканен, Раҳмоновам мемонен, ҳар рӯз 5 вақт намоз мехонем, бо хонаотон мерем. Чӣ хел фаҳмидӣ? 100% аю. Ман ҳами Алмаз 100% боварӣ доштам, ки бародар, худат Майли, сину солат майли. калона, сину солат калона, биё аз як чизе дифоъ кунем, ки арзиш дошта боша ва ҷавобгӯ боша. Стоит мегӯям ку, стоит боша. Шумо омада дар ин рӯз чиро ки худат наметавонӣ, ака, ки бихезид як мақомдор шавӣ, як гуфтаам гапо ҳеҷ не, раиси колхоз ягон ҷамоата, ягон чиз шавӣ, ё ки раиси ҷамоат шавӣ, ягон чиз шавӣ, ки имрӯз наёй дар хинакӣ дасто торс торс кафидагӣ. Гуфтаам гапо гӯшот ай хинакира ку қапиш мешкана ку, ака. Омада имрӯз дар бадару хокбарсарен. Ҳамин имрӯз дар мавриде ки дар ватан агар ки бирем, нахелӣ даст ҷамъона дасти ба даст битеем, касера гӯш накунем, як қонуне ки Аллоҳ сармо оварда, ҳамура қонуне ки тамоми дунё қабулш мекунанд, ба ҳайси як конститутсия бояд риоя кунем то ҳадди ақал. Ман намегум ҳозир ки биёе бирем ака динӣ шавем, не, то ҳадди ақал як чизе ки ҳамин ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамун чиза қабул дошта бошад. Шумо як чизеро мада мисол биёрем, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ қабул дошта бошад, ҳамун корое ки Раҳмонов мекунад надорам. Ҳамаро бурда киштаеста, зиндон кардеста, ҳамаро дар роз додагия. И чӣ бадбахтия, и чӣ дарбадария? Бале. Биё басиш кунем, ака, як мафкура, як сара бира, акам, як бор бес дар ҳамин ҷо сара, як бор дар ҳамин девол бизан ку, яки дар ҳамин ҷош меам мағзуи сара дам шарикакош. Бале. Ман ягон саволи бад надод, ман Алмаз президент шидания и ҳизб Охир дорам, ман президент шидания ки ман ин ҳисоби мардаки хуб Бе, оинома дора як гапи барои мара ки ту бес як ки дақиқа, як бародар. дақиқа, Не, бе, як ман гап дақиқа. занам, ака гап зади хела, хела мара таҳқиқ ай сар Ҳамин бизан, пешоҳӣ фикс кардан як бесдорӣ. дақиқа, ровно Мара як чӣ дақиқа гӯш накард? ака. Ман Не хат гӯш ки мекунам, гапи мара. микрофонро мекушам, мекушам Не, микрофонро, бе. хат мекунам баъд. Гӯш ки як дақиқа, ака. Не, Ҳамин гапҳо ки вақте мара чӣ ки накард, ту мара гапҳои безеб Не, ман назан, мара. гапат Ман метунам, ин тамом, мардак савол дуруст, дуруст. додам. Ман гапам тамом нашида охи. Бе ман охир Хеста сухан қати ма бигӯ. ҷанг дорӣ, ма савол қати ма ҷанг карда истоди, мара Ман бурди охир дар сухан ман замин бугум. зади, дар гирифти дар хок Дуруст, як савол дуруст, кардӣ. дуруст. Як дақиқа. Ман охир сухан ман бугум, халос, ман поён да местам, худат гап задан мегирӣ, ман бо агар чӣ шид медурам, Э, ислоҳ бес гап мекунам. мезанам, ман қати ту гап дорам, оли ҷо намери, оли қати ма Ман гап намерам, мезанӣ. ман микрофон ман мақсад мекушам, гапат метун мегум. Як дақиқа бес. Мо ҳозир ҳамин гап ма тамом мекардум то ин вақте ки баҳс мекунем. Гӯш ка, ака. Вақте ки пеш ӯе ки ин савола ба Алмаз метӣ, ки ту президент, ҳамин барномаҳои ҳамира бигӣ, аз ҳамун рӯзе ки эфир кардагия як то ҳамин рӯза сар бите ва хушру гӯш ку, ку ҳамин чӣ мехоҳам мардак, хулосабандӣ ку, баъд биё ку ҳам савол пайдо намешава, ака. Ман ҳамин саволи бад Шумо надодам. миен Вақте вақт намедем мегирен, вақт президент шӣ. вақт Ина вақт қимата миен шумо ҳамра мегирен, ака. Бале, ман ҳамеша ҳамин мнени бародари азиз як ҳамин як як эълон мнени як моро гӯш ку, як 1400 нафар қариб тамошо дора. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам, поделить кунед, бимонед лайкотона. Касоне ки тоза даромаде, подписаться кунед. Амо дастгирии шумо пешравии мо, бародарои азиз. Ба ҳамин хотир лайкотона бимоне. Бовар ки ҳами 900 лайк зиёд нашид ҳамин рӯз. Бимоне, ҳами ҳазорош куне, басай. Ҳама каса ғайрат бикуне, бимоне ҳам лайкакотуна. Боқӣ тамом. Биё, ҷаноб, бифармо, ака. Охи мара намемонам мнени, ман я мнени чира Тамом, фаҳмидам. бояд Усмон полный каш микрофонша. Тамом, биё, бифармо ку. Дига маъне надора, ӯ моро гиф нол карда, замин зад, га чӣ гап занем? Ман ҷадаем, ака, не, охи худат мо ки ман Не, то маъне гап надора, задам. охи дига ман мнени тира пурсиданӣ будам, ман ягон гапи дағалат назадам, ягон гапи Охи агар ғалат ака одам дурӯғ ин кунад, агар сарвазир гапша ту ёдаш мара намерав, хеле маънеи гапҳо гапша гум ту ба намекунад ҳеҷ вақт. ту ба Одам бояд дар ки гапаш ҳамин устувор ту боша. гуфти қонуни ҷангал, бо гуфти қабул, тамом, ягон гапига назадем, дига мо ягон гапи зиёдтӣ назадем. Охи қонуни ҷангала худат гуфти, худтон худтона ба ҳайвон баровар кардеси. Ман шуморо баровар накардам, худат худта гӯсфанду бузу хар гуфтеси. Ман хе нагуфтум, ман ягон чӣ Охи нагуфтум, ман гуфтеси хе гуфтум, шоҳи хай ҷангал, ту охи оварди шоҳи ҳамун ҷангал шера, шумо гов, гӯсфанду ту бузу ҳамун харе. Давлатҳои Осиёи Марказию пасашӯравиро гуфтӣ, ки ҳамашу мақсад қонуна гӯш намекунанд, ягон чи. Хай, ман давоми гапи ту ҳами хай гуфтум, ки қонуни ҷангал бугӯ, агар не ҳами осонтараш. Ки дига дуруст, охи худтон ба худтон қабул дорем ки қонуни ҷангалаю ҳайвонем. Охи ҳуқуқ надорем мардума ҳайвон бугӯй, гӯсфанд. Охи худат ҳами гап маъни дод. Бародар, гапҳои мара мегӯй, гапҳои мантиқӣ бизан, худам гапҳота фикр карда бизан, бародар. Охи ҳами гап хуб, ман медонам ки ту зур хуб гап мезанӣ, ман ягон чӣ надорам, қобилият ягон ҳарфе надорам, не ки кам кам ҳаму тарзи суханта бо акли мардума ҳамаро ихе гуфтан дар кор нест, бародар. Ҳамта ман ба ту беэҳтиромӣ накардам, нисбати ту беэҳтиромӣ гап назадам, ман туро ягон гапи дағалат нагуфтам, ягон. Охи ҳамун ман мисол ба худат овардам ки имрӯз пага дар ҳамун сомонӣ ку 5 вақт намоз мехонем. Шумо биёй баҳс кунед, мантиқӣ гап бизанед, ман шуморо гап битум. Охи мантиқӣ гап намезанед, детский гап мезанед, ки ҳамун кӯдак шарм медорам гапҳоро бига. Хоб, чӣ гуфтум ман? Ҳамин марзира, ҳамин Алмаза савол дод, ҳамин роҳи ҳалли ҳаминро чӣ хел мекунӣ? Ҳамин гапи детский роҳи ҳал пешавӯя гуфтесам ки биёй савол битӣ, барномаҳои ҳаминро пайгирӣ кун, худат савол намеояд, дигар ҳамин савол ба миён намеояд. Барои ки ҳамин мардак савол додум ки мисол ҳамин папугай нест. Бибин, бибин, қарбес, қарбес, я дақиқа бес, я дақиқа бес, гапот ҳавои назан. Дубой гапот одама мебарӣ, пас мезанӣ. Ҳамин худат кӣ охи ту? Ҳамин ту худат кӣ? Ҳамин одама набар, пас назан. Ман ҳаминро як касе ҳастем ки бибин, бибин, ҳол амнияти шуморо таъмин кардестам, ки ман ранги шумо нарафтам дар ӯ дур дар гуфтаам гапо не, ман амнияти шуморо таъмин кардестам. Ки не, ман вазифа дорам, ҳукумат не ки қабул надорам ҳамин чиза ба хотири боша, бош, гап нестак, гап нестак. Неки гӯш кун, бародар, ман иҷа ягон гап ира тира нагу, ира нагуфтум ки ягон ба ҳамчун ман як саволаш додам. Агар ки ба мисоли оддӣ, агар як дақиқа калмат, агар ба мисоли оддӣ ман ҳамин одама, агар ки мо ранги ҳамун ҳукумат, ҳамун режим, агар шайтон бошем, ҳам хе худмона тоб битем ку, моро ҳам ба худо қасам метонем ки ҳамин любой тарафдори ҳамин ҳукумата ку не хеле як хеле тоб битем ку, пастави чон кунем ки ҳамиё қатъи ҳамиё робита доранд, ҳамиё биромадагиам ба хотири клоунӣ ки ҳаморо бинандашона бубардоранд ку, мо ҳаморо метавонем ки қапем бишканем, не ки мо номардӣ дар вуҷуду хуни мо нест яка. Не, дай боро, ман тура ягон гапат назадам ки ту номардӣ, ту пастӣ. Ма ба худо ин гапҳоро худат сар кардӣ, ман ягон не, ба хотири чӣ мегӯм ки мардум мебуроянд, мафкура надорам. Мо омадаем дар ҳамин дарунем, шумо мебурон, ба худо ягон вақт мегӯм ин мардум кай ба ақл мешавад. Ман мисолҳои оддӣ овардаестам ки то кадом дараҷа и чӣ ҳолат омада мия мераса ки дар ҳамин сомонӣ ку ба ҷои ҳамун ҳайкали сомонӣ Раҳмонов 5 вақт меояд ку, бо рӯзои ҷумъа намози ҷумъаша мехонем. Шумо чӣ хел фаҳмидесен ака? Буромада пайғамбар гуфтеса, худо гуфтеса, ман мантиқӣ гап мезанам. Ман баъзе одамо боре намебуром, ҳами гуфтаам гапҳо ки ҳам бигирумш ҳами қарни гуфтаам гапҳо, китоби Қуръону гуфтаам гапҳо, ҳадис не, ман мантиқӣ дунявӣ гап мезанам ки худат бифаҳми ака. Худат ҷонибдори неким ки ҳами зубой додеса, на ҳамун загрузка чота нарафтеса ки ҳамун қабул кунам, ба хотире ки ҳам интернети заиф дорӣ, ҳами дигар гуфтаам гапҳо мафкураи шӯравия яка, о радиои қадима куанам хелия. Ҳозир илм пеш рафтагия, тараққиёта е бача, ма дар ҳамин ҷом шиштагӣ ку, ҳозир гуфтаам гапҳо ки чанд одаморо дар назорату дар чӣ маҷбур мо мекунанд. Хайб мебинем бисёр камбудишон, не ки мо бародарои азиз, ҳаминҷа дар комментҳо навишта шуда ки ҳамино баҳс менанд ё ки ягон каси дигар гап мезанад ё ки бироем бирем пул додаем, пули интернет меган. Охи ҳама бора да ку, ҳама бора да ҷавоб ҳами ҳар тарафи ҳами бародар, ҳами бародар мега гап гапи ҳами ира ма охирон баҳс суханам ки ҳамин ҳукумат дар талаботи ҷаҳонӣ, дар талаботе ки бояд одам инсон ба тариқи як инсон зиндагонӣ кунад ку ҷавобгӯ нест. Боқӣ ман дигар гап надорам. 100% гапи дуруст аст, қабул. Ман ягон гапи зиёдӣ намегӯям. 15 дақиқаи дигар ҳамин ҷоем, иншаалло ки ба худоҳофизӣ мекунем. Бозам як бори дигар, бародарои азиз, поделиться бикунед, бимонед ҳамун лайкотона. Дастгирии шумо пешравии Ба мо, ҳамин хотир амак, ман ҳамин охирон сухан ма гуфтам, ман қабул надорам. Ман дигар ягон гапи бад намегум, ягон каса пастам намезанам, баландам намезанам. Ман гап ма гуфтам, қабул дорӣ надорӣ, гапи мара ҳар хеле ки ҳаст, хуб хушрӯ бумон, повторно, повторно, повторно гӯш кун. Ман шояд ҳамун зубои бита, ҳамун прошивка шавӣ ку, ака, иншааллоҳ, Аллоҳ меҳрубона ку, дар ҳамин дили дигар раҳм меёра ку, ҳамун вирус мирус ҳама тоза мешавад, иншааллоҳ. Ма вирусом тозае ҳастанд, ки ҳамин вирусе Худо ки ман нигаҳбонат, тозагиам ку. бародар Усмон. Давай, ака, боқӣ дар паноҳи Худо. Бародари азиз, дигарорам қабул кунем, фикри назарошонро бигирем. Майш, Алмазе, шаби хуш. Майли, Худо нигаҳбонат. Бовар кунед, занги телефон бисёри бад шидааст, да, бародарои азиз, занги телефон қабул намекунам. Пас стараться бикунед, ки дар ютуб бидроед, даромадана ёд бигиред, биёиҷа ба мардум суҳбата ёд бигиред. Ватсап, вайбер, телеграму имо, ин чизҳо бояд мо айбайн бибарем. Вақте ки дар ютуб меёй, ҳам ссылкара меҷиқӣ, медрои, спокойно форад ба видео, форад бе видео, гап та мегӯй, меброи, мерай. Тарафдори касе набошӣ, мо қабул мекунем любой тарафдори любой инсона, фақат бе дашном, бе таҳқир, бе ягон занозанӣ, бе ягон қатлу куштор биёе, суҳбат мекунем. Хош, бародар Суннатулло, ҳамиҷае ё ки не? Бале, ҳаминҷо ҳастем, садо ҳаст? О, садо ҳаст. Вай юрад иқа, вай гуфт, ки қатиш савол ҷавоб кунем, ки наёфтад, бирафт. Не, мара гуфт, ки тарсид, рафт, чӣ? О. Чӣ савол дод? Ака, типа ман раис ҷумҳуру, шумо премьер министр, ҳамин масъалаи марзия чӣ хел ҳал мекунем, ҳамин савола дод. Як гӯш ки, бародарҷон Алмаз, ҳамино аҷиб мантиқ доранд. Мегӯяд, тарсид, рафт. Гуфт, ман ай тай барои чӣ метарсим, ё ай Раҳмону барои чӣ метарсим, ки ман шуморо гуфтам, ки техникӣ мушкилӣ дорам, ё каран, ё куран. Ака, баъд таъхир кунам, мегӯй, таъхир мекунӣ. Мо барои чи шумо битарсем бояд? Ҳаминҷа чанд касо, бародарои азиз, дар комментҳо навистае, ки моро мадер бимон. Бародарои азиз, ман наметавонам ҳар одама мадер бимонам, барое ки наметавонам монда, намешиносим як одама, чӣ хел ман мемонам? Мегира, ҳамаро блок мекуна ё ки ягон кори дигар мекуна. Ба ҳамин хотир ҳар каса намемонам. Дар ин масъалаи мадер ман шумо дар иншолло гуфтаниҳо дорам, суҳбат мекунем. Гӯш ки, бародар Алмаз, ами шахсан ман аз ягон чиз наметарсам. Аз дил хо масъалае, ки имрӯз дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, наметарсам. Оддитарин масъала бигем, ба бар таъмин кардани аҳолӣ, ҷои кор, роҳҳои хуб, ана интернети баландсуръат, ҳама гуна мушкилоти маъзира метавонем, ки бо дили пур, ман хита мегӯм, Алмаз, ки бо дили пур кадрои ҷавон сари қудрат биёянд, роҳи ҳал вуҷуд дорад. Фақат мо манфиати хонаводагиро мисли Раҳмонов бояд фаромӯш бикунем. Хонаводагӣ, ки имрӯз хиср хиср ба шаш маводи мухаддирро мегзаронанд, мо бояд ин масъалаи хонаводагиро, манфиати хонаводагиро бигем, фаромӯш кунем. То фаромӯш накунем, мушкилоти марзӣ боқӣ мемонад. Ягон ҷои тарси ва даҳшат нест, ки мо бигем, сарфам намерем дипломатияро ё сиёсата. Мо майдон биромадем, Алмаз, худат як савол ти, ҳамин инсоне, ки дар майдони сиёсат дохил мешавад, ягон чиз дора? Охир бе ҳеҷ чи дохил намешавӣ ку. Бале. Ягон чиз дорем, ки ҳаминҷа биромада гап зисем? Шуморо натарсонем. Не, ино мақсад чу ки ягон ман миллионерам, мақсад мисол барои 500 плюс гуфта, барои ин ваеш ман гуфтам, ки ман аксаи худам наметиҳам ин чиза. Аксаи худат ман иҷозатат наметиҳам, ки ман худам агар аъзои бошам ё тарафдор бошам, ман иҷозат намедиҳам аксаи худат бите, чунки буҷет чиза, буҷети давлат мегӯянд. Ту чизе мекунӣ, буҷети давлат бояд бикунӣ. Бале. Мисол, мега, ки мо шароит надорем, мега, мо тоҷико шароит надорем. Чӣ хел шароит надорем, ки раисҷумҳур дар 92 миллион ё ки дар 100 миллион доллар самолёт мехара? Чӯ ранги дигаро оре Опел намехара, бигарда? Чӯ ба Опел намеравара, ба Мерседес мерава? Нигоҳ ка, Алмаз, Тоҷикистон шароит дора. Ҳамин гапҳоро бояд мо қабул накунем. Мо шароит надорем, имконият надорем. Минтақаи мо аз ҷиҳати географӣ, демографиш бигем, минтақаи чия, кӯҳистониай, ягон намуд шайтонии шумо дига мо да намегзарад. Фаҳмидем? Чоплусов, лесако бигем, ҳамин мебуроен, ҳамчун фейк бигем, дифоъ мекунем. Моро натарсонем, мо имконият дорем. Кадрои ҷавона мо фақат ноумед накунем, бояд сари вазифа да биёрем. Кадрои ҷавон шуурнокиш, таъсилаш фарқ дорад ай давраи шӯравӣ. А ягон чи натарсад, фақат ба пеш ҳамин ҳаракат, ки ҳамаи чиз мешавад. Садо ҳаст? Бале, бале, садот ҳаст, бародари азиз, хуб буд садот. Ташаккури зиёд. Ҷай ду кас нависта, пайғом мондиян, манам ҷавоб додам. Бародари азиз, худоҳофизӣ мекунам. Ҷа як нафари дига ҳаминаку. Тамом. Худо нигаҳбонтон бошад. Бале, Худо нигаҳбонат. Хош, бифармо. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Аз ҳамин чиз ютуб ро ютуб қати метроем, мегӯем чор мекунем охи. Дар куҷо чор накардем? Ку блок кардем. Ҳамаш роид кардам. Ҳақорат кардӣ, значит, не? Ё ки меои гап намезанӣ, вақте ном та мегирам? Ту як беномуси, каси мара блок кард. Агар не, ҳамин ту одами баномус бошӣ, ман ҳамин ахмақам қайти гап задам. Ту бия беномус бошӣ, ман чӣ хел қайти гап занам? Ин ман намефаҳмам да як чиза. Ҳамин одамизод бояд худша ҳурмат кунад. Мана ҳурмат накунӣ, шумо худтона ҳурмат бикунӣ, мардум. Ҳамун касоне ки мебурои тарафдории Раҳмонов менеёбад, мебурои зидди ман ҳар чӣ меге ку, шумо худтона ҳурмат кунед. Ман ба шумо ягон мушкилӣ надорам. Ман мехоҳам Раҳмонов бирава, ман биём як низоми хуб биёрам ба мардуми тоҷика. Мебурои гапҳои ҳавоӣ, хеле гапҳо назанед, ман хоҳиш менам. Э бача, ман тура қабулат карда наметавонам. Мефаҳмӣ? Э бача, шумо анамо ютуб ё ба чеҳра гап занед. Ман тура қабулат мекунам, биё. Ман мардак набошам, ту гиҷо, ман мардак набошам, ту гиҷо занг мезанӣ. Ман ба ягон занака занг задаги нестам дар таърих. Ҷавоно гӯш кун, гӯш кун, ҷавоно ягон кас сар шаҳрӣ надорад. Гӯш дорӣ? Э бача, ту як дақиқа бест, ту микрофон хӯрдагӣ? Охай, ту биро чеҳра, ту биро чеҳра та як бор нишон те тарафдори Раҳмонов, баъд ӯ бародаро бироянд, худшон нишон тиҳанд, ки ӯ дар киҷо кор мекунанд. Ту биро дар ҳамин ютуб биё, дар ҳамин ютуб биё, қати мардум гап зан. Мешавад ку ба ягон аккаунти дига бидароӣ? Значит, айби хитай ки блокат мекунанд. Мо ягон каса просто так блок намекунем. Вақте одама оли гӯш ки гап ма бугум, охи ту чӣ хели одамӣ? Чӣ хели одамӣ? Ту бес як бор ман гап ма бит кунам, баъд ту гап зан. Ман гуфтаастам ки мо бегуноҳ ягон инсонро блок намекунем. Меоӣ бо ҳамин бес охи гап ма тамом кунам, ба гап зан. Ба маҷбур мешавам ки ман туро бикушимат. Ба ҳамин хотир якм бес ки ман чиз мегӯм, гап ма бугум бит кунам, мегӯм ки гап зан, ба гап зан. Мебироe, баъд мегӯяд ки мана блок мекунам. Туро вообще бояд ай ватсапам блокат кунам. Хош. Камератона бикше, Захар, ё ки ҳамхе суҳбат карданӣ? Захар Захарович, ина Захар Захарович, бифармо. Вообще бирмад ку. Хош, ин овози ман нест, ман гуфта шудам ҷа як бо ҳавай. Хош, як бори дига биё, охирон дафъ биё. Чӣ мегӯй? Охи, вақте ки тира меган хаб ки ман гап ма бугум, ту гапа намегӯй. Садот нест. Садо ҳаст ку, ё ки ҳозиам нест? Вақте меган бес ки ман гап ма бугум, ма ту биё якам ма гӯш коли, вале хаб ки ман гап мазанам. Хабени ё не? Хаб мекунӣ ман гапамо тамом кунам ё ки не? Тамом. Ман мегӯм ки ту метавонӣ ки камерата гирон кунӣ, яхе даими ссылка бидрой дар ютуб, қатъи ман ба чеҳра гап занӣ. Ту ки тарафдори Раҳмонофӣ. Савол ҷавоб метавон. Валлоҳи биллоҳ қасам мехӯрам. Ҳар ку мара дар барнома блок мондаги бо роӣ инихи мардак шумоним қадар. Ту ман намедонам тура ки блок кардагай, гӯш ку. Ман намедонам тура ки блок кардагай, не ки гӯш ку. Биё ягон аккаунти дига бикушо, биё, ман намедонам номи ту чия, ман ҷа тура даи байни иқа мардум намековам тура блок бигирам. Ягон аккаунти дига бикушо, биё, биё суҳбат мекунем. Ту хелаки гапи баланд назан, фаҳмидӣ? Ту биё доказать бикӣ ки свет ҳаст, ту биё доказать бикӣ дар Тоҷикистон ҷои корай, ки мардум бигӯянд ки ҳо, аби Алмаз дурӯғ мегӯяд. Мисол, ҳеч ка тарафдорӣ ай ман накунам, бигардам биравам, бигӯянд ай қафои зиндагишу мардум. Ё ман доказать мекунам, дар Тоҷикистон ҷои кор ҳаст, ҳамаша доказать мекунам. Тамом, биё бидро ютуб, бидро чахчах кунем, тамом. Охир мегӯ блок блок ма блок кардаги, роӣ кардаги, дар ватсап роӣ кардаги, дида ина нигоҳ, блок кардаги. Майли, биё. Шуморо. Хош, ин намефаҳма, короче, гапа ду бор шид. Мегӯмаш ки Алишер охирон инсоне ки ҳаминҷа ман қабул мекунам аз стрим. Бифармо, бародари азиз, як дақиқа мерем, тамом. Салому алейкум. Ваалейкум ассалом. Як савол дорум аз шумо. Ё, бародар, бифармо. Правление парламентский республикаву президентский республика чӣ фарқ дорад? Чихе, чихе, як бор дига? Парламентский республика, яъне парламентский управление, президентский управление чӣ фарқ дорад байни ду ҷумҳурӣ? Ҳамиҷа ба Хитоя разница. Ҳозир Тоҷикистон президентский, парламентский нест. Чи парламентский чи? Парламентский парламент решать мекунад, Раҳмонов не. Мо мехоҳем ки як давлати хеле парлумонӣ ташкил бикунем, ки мардум ҳукмрон бошад. Як одам, Эмомалӣ Раҳмонов, то участковоя Раҳмонов, то агар нага ки ҳамун одама ҳамунҷо ҷои кор бигире, мақсад намегирамш бе иҷозати Раҳмонов, раиси ноҳия, любой каса. Ба ҳамин хотир мо мехоҳем, ки мардум участковойша худаш участковойша куне, раиси маҳаллаша, раиси ноҳияша, намедонам, ҳаминора мардум худаш интихоб бикунад. Мо ана ин чиза мехоҳем. Ҳамин парламентский республика, нигоҳ кунед, ҳамин вайда канцлер буд ку, канцлери Германия ҳастай, дар Австрия ҳастай, дар Австрия, дар Финляндия. Ният кунем, ки республикое ки чӣ қадар пешравӣ доранд. Дар мо намешавад фақат ҳамин вай кунем, пешбарӣ кунем, ки фақат ҳамин парламентский республика шавад. Мо ҳадаф мо парламентский давлатдорӣ кардани, мо ҳамин парламентский, мефаҳмед, мо президентӣ намехоҳем. Мо мехоҳем, ки парламентский бошад, ки мардам интихоб бикунад. Ана, мо мехоҳем, ки бисёртар дар ҳамин бора дар барномаотон гап занем, мардума камтар водор кунем, ки ҳамин президент безор шудаган. Тамом, иншоалло, ки дар барномаҳои оянда. Ҳозир вақт чида, як дақиқаи дигар вақт дорум, вақтм. Ҳамин президентам Дар барномаҳои оянда, иншаалло, ки ҳамин суҳбат мекунем. Ҳамин президентам бисёр одами хуб метофт. Одама аввал фаҳмида намешавад. Вақте ки парламентский республик, президент почти никто, ҳамихе. Бале. Президента любой вақт снимать мекунанд ва раиси вай мекунанд, совети вазирона парламент вай мекунад. Парламента любой вақт халқ метавонад отзывать кунад, ҳамихе. Бале. Значит, мо да фақат ҳамин парламентский тухм мегирад. Бале, парламент мо ҳамин чиза мехоҳем, бародари азиз. Хуб, муваффақият ба шумо. Ташаккури зиёд. Иншаалло, ки дар барномаҳои оянда ҳамин хеле суҳбат мекунем дар ҳамин бора. Хош, ташаккури зиёд як бори дигар, бародарои азиз. 4 соат шид мо ҳаминҷа шиштем. Ташаккури зиёд барои лайкотон, барои обунашидагитон. Касоне ки обуна нашиде, хоҳиш мекунем, обуна шаве. Касоне ки лайк мондагӣ несте, бародарои азиз, лайкотонро бимоне. Боқӣ худо нигаҳбонтон то барномаҳои оянда. Салому алайкум.